ملت تاجیک ملتی فرهنگی مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратон менамоем. имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон сафар намуданд. сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ифтитоҳи майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ исмоили сомонӣ дар ноҳияи Ёвон оғоз гардид. 26 август сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон аз ноҳияи Ёвон оғоз гардид. дар фурудгоҳи муваққатии ноҳияи Ёвон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро роҳбарияти вилояти хатлон, масъулони ноҳия ва намояндагони қишурҳои гуногуни ҷомеа бо самимият истиқбол гирифтанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи Ёвон нахуст майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ исмоили сомониро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ин маҷмӯаи муҳташами меъморӣ ки бозгӯи асари хутамадон, давлатдории миллӣ ва дастовардҳои тоҷикистони соҳиби истиқлол мебошад, дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи шаҳраки Ёвон бунёд гардидааст. майдони рамзҳои давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар масоҳати 1,1 гектар ҷойгир шудааст. сутунпояи парчами давлатӣ 56 метрро ташкил намуда, матои парчам бо дарозии 15 ва паҳноии 7,5 метр парафшон шудааст. таҳкурсии иншоот аз сангҳои хорои ватанӣ бунёд ёфтааст. дар паҳлӯи парчами давлатӣ муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ қомат афрохта, ба ҳусни мавзеъ шукӯҳи бештар бахшидааст.
баландии худи муҷассама 8 метр буда бо таҳкурсӣ баландии умумии он ба 14 метр мерасад. истифодаи масолиҳи баландсифати ватанӣ ва маҳорати ҳайкалтарошони тоҷик ба муҷассама намои хос бахшида онро ба як асари меъмории дорои мазмуни баланди таърихиву миллӣ табдил додааст. гузоштани шеър аз ду паҳлӯи муҷассама бозгӯй аз мардонагӣ, ҷасорат ва тавонмандии миллати тоҷик аст. рамзи дигари кишвари соҳиби истиқлол ва давлатдории навини тоҷикон, нишони давлатӣ бо баландии 22 метр сохта шудааст. иншооти муҳташами меъморӣ ҳамчун рамзи давлатдорӣ, истиқлолу озодӣ, ваҳдати миллӣ ва эҳтирому арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни миллат хизмат намуда, дар таҳкими худшиносӣ ва ифтихору сарафрозӣ аз давлатдории навини тоҷикон аҳамияти хос дорад. имрӯз ин макон на танҳо симои ноҳияи Ёвонро дегаргун кардааст, балки метавонад ба як мактаби маънавии худшиносӣ ва ватандӯстии насли наврас табдил ёбад. зеро ҳар як рамзи давлатӣ дар ин ҷо ба таърихи миллат, соҳиби истиқлолӣ ва арзишҳои давлатдории миллӣ пайванд дорад. баробари ба истифода додани майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ ва муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дар ноҳияи Ёвон як гӯшаи нави ободу зебо ва дорои аҳамияти миллӣ ба вуҷуд омад, ки аз ин пас барои баргузории чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ, инчунин тамошову истироҳати сокинону меҳмонон хизмат хоҳад кард. муҳимтар аз ҳама ин макон метавонад ба мавзеи табдил ёбад, ки дар он эҳтиром ба парчам, нишони давлатӣ, таърихи давлатдории тоҷикон ва арзишҳои миллӣ дар қалби наслҳои нав боз ҳам устувор мегардад. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 14 иншооти таъиноти гуногун ва 5 иншооти соҳаҳои саноату маорифро дар ноҳияи Хӯросон ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ доданд. ҳамкорини мо гузориш медиҳанд. 26 август дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвонро мавриди истифода қарор доданд. бинои мазкур ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади фароҳам овардани шароити муносиб барои фаъолияти кормандон ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба нафақахӯрону шаҳрвандон бунёд гардидааст. дар бино қабулгоҳ, толори интизорӣ, 13 ҳуҷраи корӣ, ҳуҷраҳои хизматрасонии равзанаи ягона ва китобхона ҷойгир шудаанд. имрӯз барои мо кормандони раёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа дар ноҳияи Ёвон рӯзи воқеан хотирмон аст. ба истифода додани бинои нави раёсат боз як қадами муҳим дар самти беҳтар намудани шароити корӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ бахусус нафақагирон мебошад. мо ин дастоварду ободиро пеш аз ҳама самараи сиёсати созандаву иҷтимоӣ ва ғамхориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонем. бо раҳнамоӣ ва ташаббусҳои созандаи пешвои миллат ба соҳаи иҷтимоӣ, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии шаҳрвандон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. ифтитоҳи ин бино дар арафаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои мо боз ҳам рамзӣ ва фараҳбахш аст. мо кормандони раёсат вазифадорем, ки дар чунин шароити хуби корӣ бо масъулияти баланд ба мардум хизмат намуда боварии шаҳрвандонро сазовор бошем. аз номи кормандони раёсат ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирӣ ва фароҳам овардани чунин шароити хуби фаъолият миннатдорӣ баён менамоям.
بگذار تاجیکستان صاحب استقلال همیشه آباد و پیشرفته و مردم سربلندش آسوده و خوشبخت باشند. حجره‌های کاری با میز و کرسی، جوانهای نگهداری حجت‌ها، کامپیوتر و دیگر تجهیزات‌های معاصر کاری مجهز بوده برای فعالیت ثمرناکی کارمندان شرایط ضروری فراهم آورده شده است. بنا با نظام گرمدهی متمرکز پیوست است. پیش از همه از نام کارمندان ریاست اگنتی سقورت اجتماعی و نفقه نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در ناحیه یاوان به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای سیاست عاقلانه، سازنده و دستگیری‌های پیوسته‌شان اظهار سپاس و مینه‌داری می‌نماییم. با شرافت سیاست بنیادکارانه و توجه دائمی محترم پیشوای ملت به شهر و ناحیه‌های مملکت بهتر گردیدن شرایط زندگی و فعالیت شهروندان، امروز در ناحیه یاوان نیز کارهای آبادانی و سازندگی وسعت یافته‌اند. در عرفه جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با دستگیری و غمخوری‌های محترم پیشوای ملت بینای نوی ریاست اگنتی سقورت اجتماعی و نفقه در ناحیه یاوان بنیاد گردید. این اقدام سازنده برای کارمندان ساحه و شهروندان ناحیه تحفه ارزنده بوده امکانیت فراهم می‌آورد که خدمت رسانی به اهالی در شرایط باز هم بهتر و سطحی بلندتر به راه مانده شود. ما کارمندان ریاست اگنتی سقورت اجتماعی و نفقه در ناحیه یاوان سیاست سازنده و غمخوارانه محترم پیشوای ملت را همه جانبه جانبداری نموده من بعد نیز تمام دانش و تجربه و نیروی خود را بهر خدمت صادقانه به دولت و ملت، اجرای وظیفه های خدمتی و رشد تاجیکستان عزیز سفربر می نماییم. در اطراف بینا آبادانی و سبزکاری انجام داده شده است. اطراف بینا با گل و گیاهای موسمی، درختان آرایشی و همیشه سبز آرا داده شده است. بینا پورا توسط پانل های آفتابی با نیروی برق تامین کرده می شود. سرور دولت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با شرایط انشاءات با مسئولین جهت استفاده ثمرناک این امکانیت‌های موجوده تأمین خدمت‌رسانی با صفت و مناسبت مسئولیتناک با مراجعت شهروندان دستور و توصیه‌ها دادند. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон дар ноҳияи ёвон 14 иншооти таъиноти гуногун ва 5 иншооти соҳаҳои саноату маорифро дар ноҳияи хуросон ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар доираи сафари кории навбатии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи ёвон ва идомаи тадбирҳои ободонӣ ба ифтихори истиқболи сазовор аз 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар назди 4 муассисаи таълимӣ 66 синфхона барои ба таълим фаро гирифтани 3300 хонанда дар ду баст ба истифода дода шуд. инчунин корҳои сохтумонӣ дар 23 муассисаи таълимии дигар ки аз 283 синфхона иборат мебошанд ва барои 14150 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст бо маром ҷараён дорад. ҳоло дар ноҳияи ёвон зиёда аз 64 корхонаи хурду бузурги саноатӣ фаъолият дошта дар онҳо 2800 ҷойи кори доимӣ таъсис дода шудааст. саҳми корхонаҳои мазкур дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар соли 2025 43.1%-ро ташкил медиҳад ва дар онҳо 75 номгӯи маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол мешавад. дар нимсолаи аввали соли 2026 корхонаҳои саноатии ноҳия ба маблағи 934 миллиону 369 ҳазор сомонаи маҳсулот истеҳсол намуданд. дар идомаи чорабиниҳои созандагӣ бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи хуросон 269 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда то ҳол 248 тои он мавриди истифода қарор дода шуданд. аз шумораи умумии иншооти ҷашнӣ 23 муассисаи таълимӣ ва то мактабӣ 25 корхонаи саноатӣ ба истифода дода шуда дар натиҷа зиёда аз 650 ҷойи корӣ фароҳам гардид.
пас аз шиносоӣ бо фаъолияти як зумра иншооти таъиноти гуногун пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди бо суръати корҳои ободонӣ ва созандагӣ баҳои баланд дода барои боз ҳам фароҳам овардани ҷойҳои корӣ, беҳтар намудани сифати таълиму тарбияи насли наврас ва муҳайёсозии шароити арзанда барои сокинон дастуру тавсияҳо доданд. 26 август зимни сафари корӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ёвон қидаи мунфаршгаридаи шоҳроҳи дорои аҳамияти ҷумҳуриявии Ёвон рӯдаки душанбе ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. зимни муаррифии иншоот ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо мақсади беҳтар намудани вазъи роҳу нақлиёт, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии роҳҳо ва фароҳам овардани шароити мусоиди ҳаракати воситаҳои нақлиёт, корҳои таъмиру навсозии қидаи мазкур дар масофаи 31 километр анҷом дода шуд. бо ташрифи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, айни ҳол дар ноҳияи Ёвон 55 километр роҳҳо мунфарш гардиданд. 31 километр роҳҳое ки бо пойтахти азизамон пайваст мегардад. аз тарафи соҳибкори ватанӣ Ҷурахонову Баҳриддин мунфарш гардид. хурсандии сокинони ноҳияи Ёвон ҳадду канор надоранд, зеро дар тамоми фаслҳо бе мамоният метавонанд аз ин роҳ истифода баранд, ки ин ҳама самараи истиқлолият ва дастгириҳои бевоситаи муҳтарам ҷанобиёли Эмомалӣ Раҳмон мебошад. корҳои таъмиру навсозии роҳ бо саҳми соҳибкори ватандӯст Баҳриддин Ҷурахонов муассисаи силсила корхонаҳои моҳир амалӣ гардиданд. ин қидаи роҳ пурра таъмиру таҷдид гардида мутобиқ ба талаботи муосир мунфарш карда шудааст. имрӯз мо дар 35-солаги ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонро садовар пешвоз мегирем. раҳмат ба ҷаноби олӣ ки пешвои муаззами миллат ки имрӯз ман роҳҳои мо ҳама мунфарш шид. сокинони деҳо ки роҳ ки пайвандгари дилҳояд моро ба шаҳри Душанбе боз ҳам наздиктар хубтар карда истоданд. раҳмат боз ҳам мегӯем ки раҳмат ба ҷаноби олӣ ки ҳар як қадаме ки куҷое ки ҷаноби олӣ қадам мегузарад онҷо гулгул мешукуфад. дар натиҷа барои ҳаракати бехатару бемамнунияти воситаҳои нақлиёт ва беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии роҳу нақлиёт шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ дар ноҳияи Ёвон 18 километр роҳи дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дар масири Ёвон Ваҳдат Норакро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. роҳи мазкур дар дораи дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ширкати силсила корхонаҳои ғайюр гурӯҳ Акбар Асадулло ҷавобгӯ ба талаботи роҳсозӣ бунёд гардидааст. паҳноии роҳ 7.5 метр ва ғафсии асфалт 8 сантиметрро ташкил медиҳад. маврид ба зикр аст ки бунёди роҳҳо ба беҳтар шудани вазъи иқтисодиву иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва боло рафтани сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат намуда бо ин васила мушкилоти мардум сабук карда мешавад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ин роҳро ба истифода додем. бисёр роҳи таъмирталаб буд. орзуи чандисолаи мардуми ноҳия буд ки ин роҳ аз таъмир барояд. роҳи Ёвон Ваҳдат Норак роҳ бо стандартҳои ҷаҳонӣ ба истифода дода шуд ва солҳои дароз ба мардум хизмат мерасонад. نه امروز از برکت استقلالیت راهمون تعمیر شده سه سالهای زیاد همین راهها فرسوده بودن و شکرانه استقلالیت خیلی آبادی شده سه پیشرفت مردم خیلی خوشحالن که این راهها مسافت زیاد رودکی تا این یاوان است تا قریبی وحدت نورک همین خیلی راهها تعمیر شده. راهی قطعه یاوان وحدت نورک سالیان دراز به تعمیر و نوسازی نیاز داشت. شرایط دشوار گئوگرافی و رلیف کوهی و نامساعدی وضع هوا نه همیشه امکان میداد که ساکنان با مقصد برآوردن احتیاجات خود از یک منطقه به منطقه دیگر سفر نمایند. چقدر که شما دیدید این همین راهی که ما ایستادیم یک محله‌ای که 66 سال بود تعمیر دیدگی نبود از جانب صاحبکار وطنی که چقدر برای همین محل
ёрдам кард, ҳамин маҳалла асфалтпӯч кард ва дигар корҳоро дар ободии ҳамватан кард. Чӣ хеле ки ҷаноби олӣ дар паёмҳош мегуфтанд, ҳазорҳо бор такрор карданд ки маҳал обод, ватан обод, ободии ватан аз маҳал вобаста аст. иқдоми мазкур дар пайравӣ аз сиёсати созанда ва дурбинонаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маншаъ гирифта, омили муҳими пешрафти кишвар маҳсуб меёбад. Бо мақсади мутобиқ гардонидани роҳ ба стандартҳои роҳсозӣ, тамоми техникаву механизмҳои зарурӣ ва мутахассисони соҳибтаҷриба ҷалб гардида, қабл аз мунфаршкунӣ корҳои тахту ҳамворсозӣ ва мустаҳкам намудани таҳкурсии роҳ бо истифода аз маҳсулоти хушсифати ватанӣ анҷом дода шудааст. Зеро роҳҳои ҷавобгӯ ба талаботи замон на танҳо ҳаракати бехатару мамонияти воситаҳои нақлиётро таъмин менамояд, балки барои рушди иқтисод, тавсеаи тиҷорат ва беҳтар гардидани сатҳи хизматрасонӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз тамоми сокинони кишвари азизамон Тоҷикистон ба омадомади яке аз бузургтарин ва арзишмандтарин ҷашнҳои миллӣ, яъне 35-умин солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми тадбирҳоро амалӣ намуда истоданд ва боиси хурсандӣ аст ки таҳти сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо дастгирии соҳибкорони ватандӯст ки имрӯз бо мақсади расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии кишвар, яъне баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ тасмим гирифтааст ки роҳи солҳо харобгардидаи ёвон, ваҳдат ва норагро пурра аз навсозӣ намуда мавриди истифода қарор диҳад ва мо сокинони ноҳияи ёвон ин иқдоми башардӯстонаи соҳибкори ватандӯст Акбар Асадуллоро боиси ифтихор ва намунаи ибрат медонем. Чӣ хеле ки шумо шоҳид гардида истодаен, имрӯз дар тамоми маҳалла, кӯча ва тамоми ҳудуди ноҳияи ёвон корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома дорад ва ин пеш аз ҳама дар асоси дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор рӯи даст гирифта шудааст. роҳи мошингарди ёвон ваҳдат норак ки ба шоҳроҳи байналмилалии Душанбе, Кӯлоб, Хоруғ пайваст мегардад, аҳамияти стратегӣ дошта, ҳамарӯза садҳо воситаи нақлиёт аз он истифода мебаранд. ин роҳ ноҳияи ёвонро ба шоҳроҳи ваҳдат ва норак пайваст намуда, барои гардиши сайёҳони дохиливу хориҷӣ низ нақши калидӣ мебозад. шукронаи истиқлол, шукронаи ободиву тинҷиву оромию сулҳ, шукронаи сиёсати бисёр ҳам хиратмандонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки имрӯз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистони азиз гулгул мешукуфад, обод мешавад. ин роҳе ки имрӯз мо шоҳиди бунёд гардидани он шуда истодаем, бисёр ҳам ба вайрона табдил ёфта буд, боиси мушкилот гашта буд ва имрӯз чуноне ки мебинем як раҳи бисёр ҳам зебову замонавӣ бо саҳми соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардида истодааст. ҳам дар инҷо ва ҳам дар дигар минтақаҳои ноҳия роҳҳо аз навсозӣ шуда истодаанд ва мо итминони комил дорем ки соҳибкорони соҳибноми ватанӣ дар пайравӣ аз корҳои бесобиқа ва ҷонфидоиҳои роҳбари давлат чунин ободонӣ, чунин заҳматҳои хайрхоҳонаи худро минбаъд низ идома медиҳанд дар ҳамроҳӣ, дар ҳамдастӣ бо мардуми маҳаллаҳо, чуноне ки имрӯз мебинем дигар гӯшаву маҳаллаҳо низ обод мегарданд. дар баробари дигар минтақаҳои кишвар, ноҳияи ёвон ҳамчун минтақаи сайёҳӣ шинохта шуда, сол аз сол инфрасохтори соҳаи нақлиёт беҳтар карда мешавад ки ин тадбир ба ҷалби бештари сайёҳони дохиливу хориҷӣ мусоидат мекунад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои анҷом додани корҳо дар ин қитъаи роҳ ба масъулин ва соҳибкорони бонангу номуси кишвар баҳои баланд дода, ин амали некро шоистаи таҳсин унвон намуданд. дар ҳамин рӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин 3 километр роҳи маҳаллии деҳаи Наврӯзгоҳро ба таври фосилавӣ ба истифода доданд. ин тадбири муҳим дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ гардида, ба беҳтар намудани сатҳи зиндагии сокинон равона гардид. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Норин мо 10 километр раҳи байни деҳавиро мунфарш кардем. ина имрӯз мо дар деҳаи Наврӯзгоҳ ҷамоат деҳоти Норин 3 километр роҳро мунфарш кардем. дар маҷмӯъ ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Норин 10 километр байни деҳавӣ роҳҳоро мунфарш кардем, 8 километр бетонӣ кардагем, 17 километр байни деҳаҳо сангфарш карда шудааст. дар оянда кӯшиш мекунем ки то охири ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлати азизамон ин иқдомро идома дода бо нақша гирифтагем 5 километр роҳро
منفرش نکنیم. дарозии роҳ беш аз 3 километр буда аз ҷониби сокинону соҳибкорони бонангу номуси деҳа асфалт пушт гардид. онҳо ният доранд боз 10 километр роҳи маҳаллиро мунфарш намоянд. роҳи деҳаи наврӯзгоҳ бо риояи талаботи роҳсозӣ сохта шуда бо истифода аз маҳсулоти хушсифати ватанӣ ба анҷом расидааст. 26 август дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 84 воқеъ дар деҳаи ҷайламаи деҳоти Ҳасан Ҳусейновро ба таври фосилавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. муассисаи нави таълимӣ дар доираи таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои маърифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватандӯст муассиси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди истиқлолият 25 Мухторхуҷа Қоризода сохта шудааст. ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо супоришу тавсияҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки доим барои самти маорифу тарбияи насли наврас ғамхориҳои зиёд таваҷҷӯҳ мекунанд, мо ҳам соҳибкорон аз худ иқдом гирифтем ки як муассисаи таълимӣ замонавӣ сохта ба истифода диҳем. муассисаи таълимие ки сохта шудааст дорои 18 синфхонаҳои компютерӣ, синфхонаҳои фаннӣ ва майдончаи замонавии варзишӣ мавҷуд мебошад. чуне ки ҷаноби олӣ пайваста барои соҳибкорон таваҷҷӯҳҳои зиёд мекунанд ва мо аз таваҷҷӯҳҳои ҷаноби олӣ бархурдор ҳастем. дар оянда мо кӯшиш мекунем ки барои зебоӣ, барои пешрафти ватани азизамон чӣ қадар сайю кӯшише ки дорем истифода кунем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 84 аз 18 синфхона аз ҷумла синфхонаи забон ва адабиёти тоҷик, технологияи иттилоотӣ, забонҳои хориҷӣ, математика, синфхонаи ибтидоӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон иборат мебошад ки барои ба таҳсил фаро гирифтани 960 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. ҳамаи синфхонаҳо бо таҷҳизот ва аёнияти дарсӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. имрӯз мо хурсанд аз онем ки ба мо толибилмон муассисаи зебову замонавӣ ва бо тамоми шароитҳо омода сохтанд ва дар арафаи 35-солагии истиқлолият ба мо тӯҳфа намуданд. миннатдории худро аз номи худам ва аз номи ҳамаи хонандагон ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки азоби ҳамасолаи моро ки масофаи 4-5 километрро тай карда ба маркази ноҳия мерафтем аз байн бурданд. иншоот бо тарҳи муосир ва истифода аз масолиҳи босифати ватанӣ сохта шудааст. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани ин иншооти нави соҳаи маориф 20 омӯзгори соҳибтахассус ба кор ҷалб шудаанд. шукри он ки 35 сол таҳти роҳбарии падаронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон кору фаъолият намуда истодаем. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ва мо омӯзгорон ваъда медиҳем ки дучанд меҳнат намуда сазовори сарбаландии халқу давлати худ бошем. тавре зикр гардид, бунёди чунин муассисаи нави таълимӣ аз ҷониби соҳибкори саховатпеша дар деҳаи ҷойлама ба мушкили сокинони деҳа хотима гузошт. зеро фарзандони онҳо солёни дароз масофаи 3-4 километр роҳро тай намуда барои таҳсил ба дигар деҳаҳо мерафтанд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо дар назардошти тараққиёти илму техника дар ҷомеа ва тайёр намудани мутахассисони ҷавобгӯ ба талаботи замон, ҳамчунин дар ин муассисаи наву замонавӣ ҳуҷраи касб омӯзӣ мавҷуд мебошад. миннатдории худро аз пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён мекунем. бо дастгирии он кас ва ташаббусҳои ватанпарварони соҳибкори маҳаллӣ дар деҳаи ҷойлама муассисаи нави таълимӣ бунёд гардид ки ин барои фарзандони мо бисёр як сабуккишид. солҳои дароз масофаи 5-10 километр пиёда рафта дар хунукӣ мерафтанд меомаданд. ба ҳамин ғамхориҳои ҷаноби олӣ мо ҷавобан мегӯем ки фарзандон барои ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тарбия менамоем. вобаста ба татбиқи 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 дар муассисаи таълимӣ кабинетҳои фаннии химия, биология ва физика мутобиқ ба талаботи замон мавҷуд мебошад.
با مقصد کم کردن تلفات نیروی برق خصوصا در فصل سرما. اینچنین تأمین صنفخانه‌ها با گرمی در مؤسسه پنل‌های آفتابی نصب گردیده است. این تدبیر همزمان در عمل گردیدن استراتژی رشد اقتصادی سبز در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2023-2037 اقدام عبرت بخش ارزیابی گردید. در شفت مؤسسه تالار بر هوای ورزشی بنیاد گردیده است که بر رشد تربیت جسمانی و ورزش، ترغیب و تشکل طرز حیات سالم و آب و تاب جسمانی و روحی خوانندگان مساعدت خواهد کرد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به کارهای ساختمانی بهای بلند داده به مسئولین جهت بنیاد چنین مؤسسه نو و زمانوی از اقدامهای سازنده اظهار سپاس نمودند. از مسئولین ساحه معارف طلب کرده شد که با استفاده از شرایط فراهم گردیده به بلند برداشتن سطح و صفت تعلیم، آموزش زبانهای خارجی و حفظ دستاوردهای زمان صاحب استقلالی کشور اهمیت مخصوص ظاهر کرده شود. بنیاد چنین انشاءات نو و زمانوی در پرتو دستور و هدایت‌های انسان دوستانه راهبر دولت محترم امامعلی رحمان و شریکی دولت با بخش خصوصی عملی گردیده تحفه ارزشمند به افتخار جشن 35 سالگی استقلال دولتی و آغاز سال نو تحصیل به خوانندگان و آموزگاران ناحیه یاوان ارزیابی گردید. 26 август ضمن سفر کاری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به ناحیه یاوان کارگاه استحصالی مصالح ساختمانی جمعیت دارای مسئولیتش محدود فیض گنج به طور فاصلوی مورد استفاده قرار داده شد. کارگاه مذکور در دایره تطبیق یکی از هدفهای استراتژی مملکت صنعت‌کنانی با سرعت کشور با سهم صاحبکار محلی در زمینه بینای سابق کارخانه تعمیر مکانیکی تأسیس داده شده است. در کارگاه زیاده از 23 نموگوی محصولات استحصال می‌گردد که از جمله خش‌های گچی، امولسیا، گرونتافکا، نمودهای گوناگون شیرش، البستر و رادمن که در خلطه‌های 25 کیلوگرمه بسته‌بندی شده برای بازار پیشنهاد می‌گردد. جمعیت دارای مسئولیتش محدود فیض گنج در زمینه کارخانه‌های خود باز تصمیم گرفت که یک کارخانه نوی استحصالی خط نوی استحصالی ساخته به استفاده دهد که این هم باشد کارگاه استحصالی بلاک‌های گچی میباشند. بلاک‌های گچی استحصال میشده جمعیت دارای مسئولیتش محدود فیض گنج در بازار داخلی رقابت پذیر بوده با استانداردهای داخلی و جهانی جوابگو می باشد. بلاک‌های گچی استحصال شده کارخانه ما با اندازه های 30-20-60 30-25-60 و 30-12-60 را در بر میگیرد. ما صاحبکاران تصمیم گرفتیم که در نوبت خود باز هم کارخانه های نوی استحصالی ساخته و استفاده دهیم که جایهای نوی کاری را تشکیل می‌نماید. میانه‌داری به واسطه خود را به پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی میرسانیم که چنین شرایط‌های خوب فراهم آوردند که ما صاحبکاران با رویهای بلند کارخانه‌های نوی استحصالی ساخته به استفاده می‌دهیم که برای معین نمودن جایهای نوی کاری و برای گل شکوفانی وطن عزیزمان سهم خود را می‌گذاریم. به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که کارگاه دارای اقتدار استحصالی 1.5 میلیون دانه خشت گچی در یک سال می باشد. استحصال دارای وسیع مساله ساختمانی در کارگاه برای قانع نمودن طلبات بازار داخلی و تامین ساحه ساختمان با محصولات استحصالی وطنی مساعدت می نماید. استفاده اقتدارهای موجوده استحصالی و براه ماندن استحصال محصولات گوناگون در کارگاه امکانیت می‌دهد که وابستگی از واردات بعضی نمودهای مصالح ساختمانی کاهش یافته، حیث محصولات وطنی در بازار داخلی زیاد کرده شود. کارخانه استحصالی بلاک‌های گچی جمعیت دارای محصولاتش محدود فیض گنج در پرتو سیاست سازندگی و بنیادکاری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بخشیده به 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان فعالیت خود را آغاز نموده است. در استحصال محصولات وطنی و فعالیت جایهای نوی کاری سهم خود را گذاشته است. با مورد استفاده قرار گرفتن کارگاه زیاده از 18 ساکن محلی با کار دائمی تامین می‌گردند. با افزایش حجم استحصالات و وسیع نمودن نامگوی محصولات امکان تأسیس جایهای نوی کاری نیز فراهم می‌گردد. حالا در کارگاه کارهای وصل و نصب تجهیزات‌های استحصالی، تنظیم خطهای تکنولوژی و کارهای آبادانی و سازندگی در داخل و اطراف انشاءات ادامه دارد.
26 август зимни сафари кори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ёвон коргоҳи истеҳсолии нуриҳои минералии агромикси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Talco Chemical ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти мазкур дар доираи иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушди истеҳсолоти ватанӣ, таъмини соҳаи кишоварзӣ бо нуриҳои минералии хушсифати ватанӣ, коҳиш додани вобастагӣ аз воридоти маҳсулот ва зиёд намудани иқтидори истеҳсолии кишвар бунёд гардидааст. коргоҳи истеҳсолии агромикс дар минтақаи саноатии деҳоти Даҳана бо ҷалби сармояи дохилӣ бунёд гардида дар раванди ташкили истеҳсолот аз дастгоҳу таҷҳизотҳои мавҷудаи корхона ва имкониятҳои мутахассисони маҳаллӣ самаранок истифода шудааст. ҷдм Talco Chemical яке аз корхонаҳои муҳими саноатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта аз соли 2016 фаъолият менамояд. Бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат ва истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, моҳи марти соли ҷорӣ коргоҳи иловагии истеҳсоли нуриҳои минералӣ ба фаъолият оғоз намуд. айни ҳол корхона ду навъи нуриҳои минералӣ Агромикс ва суперфосфати аммонидорро истеҳсол карда ба бозори дохилии ҷумҳурӣ пешниҳод менамояд. аз охири моҳи сентябр истеҳсол ва фурӯши ду намуд маҳсулоти дигар Нитрамикс ва фосфогумат оғоз мегардад. ҳамин тариқ шумораи маҳсулоти истеҳсолшавандаи коргоҳ ба 4 намуд мерасад. дар истеҳсолот ба истифодаи ашёи хоми ватанӣ афзалият дода мешавад. Даламид ва бентанид аз дохили ҷумҳурӣ дастрас мегардад ва ашёи хоми дигар аз ҷумла орди фосфоритӣ ва сулфати аммонӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид карда мешавад. маҳсулоти корхона пеш аз ба фурӯш баровардан аз назорати сифат гузаронда шуда асосан ба хоҷагии деҳқонӣ ва дигар истеъмолкунандагони дохили ҷумҳурӣ пешниҳод мегарданд. ҳадафи асосии мо таъмин намудани кишоварзони мамлакат бо нуриҳои минералӣ босифат, коҳиш додани вобастагӣ аз маҳсулоти воридотӣ ва мусоидат ба рушди соҳаи кишоварзӣ мебошад. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии коргоҳ дар як сол 12,5 ҳазор тонна нуриҳои минералии агромиксро ташкил медиҳад. барои истеҳсоли маҳсулот 3 навъи ашёи хом, сулфати аммонӣ, доломит ва фосмука истифода мешавад. истифодаи ин ашёи хом ва имкониятҳои истеҳсолии мавҷуда имкон медиҳад ки дар коргоҳ нуриҳои минералӣ бо сифати зарурӣ истеҳсол гардида талаботи кишоварзони кишвар ба чунин маҳсулот то андозае таъмин карда шавад. коргоҳи нави истеҳсолии нуриҳои минералӣ бо истифода аз таҷҳизотҳои дохилии корхона сохта шуда, иқтидори истеҳсолии он дар як моҳ то 1000 тонна маҳсулот ташкил медиҳад. раванди технологӣ аз қабул ва санҷиши ашёи хом оғоз меёбад. сипас ашёи хом мувофиқи таркиби муайян баркашида, майда ва омехта карда мешавад. омехтаи омодашуда аз марҳилаҳои доначабандӣ, хушккунӣ ва ҷудокунии андозаҳо гузашта, баъдан дар халтаҳо банду баст мегардад. дар ҳар як марҳилаи истеҳсолот сифати ашёи хом ва маҳсулоти тайёр аз ҷониби мутахассисон назорат карда мешавад. ин имкон медиҳад ки маҳсулот бо таркиби муайян ва сифати устувор истеҳсол гардад. дар сурати зиёд шудани талабот ба маҳсулот иқтидори истеҳсолӣ то 2000 тонна дар як моҳ расонида шуда, шумораи умумии кормандони сех то 70 нафар зиёд карда мешавад. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки нисбати мо занҳо ва духтарон ғамхории зиёд зоҳир менамоянд ва мо метавонем озодона дар ватани худ кор фаъолият намоем. бо фаъолият оғоз намудани коргоҳи истеҳсолии агромикс дар баробари рушди истеҳсолоти саноатӣ ва афзоиши ҳаҷми маҳсулоти ватанӣ барои таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва дар оянда васеъ намудани имкониятҳои содиротии он замина фароҳам меорад. дар марҳилаи аввали фаъолияти коргоҳ 24 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардида барои минбаъд зиёд намудани ҳаҷми истеҳсолот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ имкониятҳои зарурӣ мавҷуд мебошад.
сафари кори президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи ёвон барои рушди соҳаҳои гуногун аз ҷумла маориф такони тоза бахшида барои ҳазорон хонанда имкони таҳсил дар шароити муосиру ҷавобгӯ ба талаботи замонро фароҳам овард. бунёду ба истифода супуридани иншооти нави таълимӣ пеш аз ҳама ба ҳалли масъалаҳои норасоии ҷойи нишаст мусоидат намуда барои беҳтар гардидани сатҳу сифати таълим ва фароҳам овардани шароити муносиб барои таълиму тарбияи насли наврас заминаи мусоид фароҳам месозад. дар идомаи таваҷҷӯҳи хоса ба рушди соҳаи маориф дар ин рӯз пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти боз се иншооти нави таълимӣ дар ноҳияи ёвон ба таври фосилавӣ оғоз бахшиданд. биноҳои нави таълимӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақамҳои 3, 69 ва 27 бо дарки баланд аз иқдому роҳнамоии пешвои миллат бо саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст бунёд гардидаанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 воқеъ дар деҳаи ҳиндараи деҳоти обшорон намунаи равшани саҳми сокинону соҳибкорон дар рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити арзандаи таълим барои насли наврас мебошад. мо хонандагони муассиса кӯшиш мекунем ки бо истифода аз ин шароитҳои хуб аз ин китобҳои бадеӣ истифода бурда дар озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ ва илмфуруғи маърифат ва ғайра озмунҳо иштирок карда сазовори ҷои намоён гардем. мо ҳам мехоҳем ки фарзандои мо дар синфхонаҳои барҳаво бихонанду соҳиби илму маърифат шаванд ва чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум ин рӯз қадами мубораки ҷаноби олӣ ба ноҳияи ёвон мерасад. мо хурсандем ки имрӯз мактаби моро ҷаноби олӣ мекушояд. иншооти нав дорои 16 синфхонаи муҷаҳҳаз ва ҳуҷраҳои корӣ буда барои таҳсили 800 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. имрӯз бо ғамхорӣ ва дастгирии пешвои маҳбуби миллат ин муассисаи замонавӣ бо тамоми шароитҳояш дари худро барои мо боз кард. ман ки иштирокчии озмуни илм фуруғи маърифат ҳастам, инҳоро дида хеле хурсанд мебошам. I am Islamova Shahzoda, a ninth grade student at secondary school, number 3, Yovon District. I was born in 2011 year in the village of Hindara District. Honorable President, of behalf of all the teachers and students of school number 3, we warmly welcome you with great respect. طبق маълумот соли 2026 муассисаро 43 нафар хатм намуда дар соли нави таҳсил 100 кӯдак ба синфи якум қадам мегузорад. яъне шумораи хонандагони ба синфи якум қабулшаванда нисбат ба хатмкунандагон беш аз 2 баробар зиёд аст ки аз афзоиши назарраси шумораи аҳолӣ аст. ин тамоюл ва ҳамзамон ҳолати фарсудаву номувофиқи бинои қаблии муассиса зарурати бунёди иншооти нави таълимиро ба миён овардааст. мо ҷавонон бояд ин иқдомҳоро қадр карда ба дониш, ахлоқи нек, ба меҳнати ҳалол ва ватан хизмат намоем. акнун 30 омӯзгори соҳибтахассус дар муҳити муносиб ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ба хонандагон дарс хоҳанд дод. дуюмин иншооти соҳаи маориф дар деҳоти обшорон аст ки бо саҳми соҳибкори ватани Акбар Асадулло ва сокинони маҳаллӣ бунёд шудааст. хурду бузург ҳама хурсанданд. шукрона аз истиқлоли ҷумҳурии азизамон Тоҷикистон мекунанд. шукрона аз ваҳдати миллӣ, шукрона аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон мекунанд. ин тӯҳфаи арзандаи давлату ҳукумат ва пешвои муаззами миллат баҳри рушди маориф ва ояндаи дурахшони фарзандони ин марзубум аст. муассиса дорои 16 синфхонаи муҷаҳҳаз бо лавозимоти зарурии таълимӣ буда барои фарогирии 840 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. инро тӯҳфаи пешвои муаззами миллат ва шахсони саховатпеша қабул мекунем. ин даргоҳи маърифат на танҳо бинои зебост, балки чароғест ки роҳи ояндаи фарзандони моро дурахшон мекунад. мо хонандагон бояд аз ин ғамхориҳо истифода бурда хуб хонем, китоб мутолиа кунем ва барои соҳиб маърифат шудан кӯшиш намоем. бигузор хонандагони мо бо таҳсил дар чунин шароит дониш омӯзанд ва парчами давлату миллати хешро баланд бардоранд. бунёди чунин иншооти замонавӣ барои сокинони маҳал қадами муҳим дар роҳи фароҳам овардани имкониятҳои баробари таҳсил, баланд бардоштани сифати таълиму тарбия ва омода намудани насли соҳиб маърифату ояндасоз мебошад. аз номи тамоми омӯзгорони муассиса ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон барои дастгирии соҳаи маориф ва таваҷҷӯҳи хоса ба рушди ҷавонон, ҳамчунин баргузор намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ ки барои рушди зеҳнии хонандагон мусоидат мекунад, изҳори миннатдорӣ баён менамоям. ин дастовардое ки имрӯз шуда истодааст бо шарофати истиқлолият аст. бигзор истиқлолияти
давлати ҷумҳурии тоҷикистон оянда бошад. дар деҳаи калфи сабади деҳоти ситораи сурх низ бинои нави таълимӣ бунёд гардида аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таври фосилавӣ ба истифода дода шуд. аз номи ҳамаи толибилмони мактаби мо ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдории самимии худро изҳор менамоем. таваҷҷӯҳи хоси шумо ба соҳаи маориф, дастгирию ғамхориҳои пайваста барои бунёди чунин мактаби замонавӣ шаҳодати он аст, ки ояндаи миллат дар чунин муассисаҳои замонавӣ ба камол мерасанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 27 бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд гардида дорои 12 синфхонаи муҷаҳҳаз, 4 ҳуҷраи корӣ ва маркази рушди кӯдак мебошад. кори таълиму тарбия дар муассисаи мо дучанд хубтару беҳтар ба роҳ монда шуда ва шогирдон низ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи байналмилалӣ иштирок карда бо натиҷаҳои назаррас бармегарданд. моро зарур аст ки муассисаро бо баҳои аъло хатм намуда барои ободии ватан мутахассиси варзида шуда саҳми худро гузорем. муассиса барои таҳсили 480 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. ҳоло дар муассиса 44 омӯзгор ба 670 хонанда дарс медиҳанд. мо омӯзгорони ҷавон бо масъулияти баланд кӯшиш менамоем ки насли наврасро дар рӯҳияи донишандозӣ ва ахлоқи нек тарбият намоем. миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам, ки ба рӯи мо насли наврас чунин мактаби замонавӣ бунёд карданд. дар маҷмӯъ рушди соҳаи маориф дар ноҳияи ёвон таҳти таваҷҷӯҳу дастгирии пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор дошта вазъи таълиму тарбия сол ба сол беҳтар мегардад. ҳоло дар ноҳия 87 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият дошта дар онҳо 73625 хонанда ба таҳсил фаро гирифта шуданд. тибқи маълумот соли 2026 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияро 4018 хонанда хатм намуда беш аз 7100 нафар ба синфи якум қадам мегузоранд. ҳамин тавр шумораи ба синфи якум қабулшавандагон нисбат ба хатмкунандагон 76.7% бештар мебошад. афзоиши шумораи хонандагон ҳамасола зарурати бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва зиёд намудани ҷойҳои нишастро ба миён мегузорад. бо вуҷуди ин татбиқи тадбирҳои созанда ва дастгирии пайвастаи ҳукумати кишвар ба ҳалли саривақтии масъалаҳои соҳа мусоидат менамояд. танҳо дар соли нави таҳсил бо ташаббус ва таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи ёвон 72 синфхонаи нави таълимӣ ба истифода супорида шуд, ки барои таҳсили наздики 3000 хонанда дар 2 баст дар шароити мутобиқ ба талаботи замон имконият фароҳам овард. ҳамзамон бо мақсади идомаи корҳои созанда дар самти рушди соҳа дар назди 16 муассисаи таълимии дигар сохтмони биноҳои нави таълимӣ идома дорад. дар баробари рушди таҳсилоти миёна дар ноҳияи ёвон ба масъалаҳои фарогирии кӯдакон ба зинаи таҳсилоти томактабӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир мегардад. ҳоло дар 9 муассисаи таҳсилоти томактабӣ 1841 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд, ки ин нишондиҳанда дар муқоиса ба 1 соли пеш 9.3% зиёд мебошад. бунёду ба истифода супоридани чунин иншооти таълимӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар натиҷаи сиёсати созандаву маорифпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон буда дар ин раванд саҳми соҳибкорону шахсони саховатпеша низ назаррас мебошад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ифтитоҳи иншооти соҳаи маориф ба соҳибкорон ва шахсони ватандӯст барои саҳмгузорӣ дар ободонии маҳал ва рушди соҳаи маориф изҳори сипос намуда онҳоро ба идомаи чунин иқдомҳои созандаву бунёдкорона ҳидоят карданд. ин таваҷҷӯҳу қадршиносӣ барои соҳибкорон ва сокинони кишвар роҳбаландии бештар бахшида онҳоро водор месозад ки дар ободонии ватан, рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити арзанда барои насли наврас саҳми худро боз ҳам бештар гузоранд. 26 август земни сафари корӣ ба ноҳияи ёвони вилояти Хатлон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 дар деҳаи бандари деҳоти Сурхқалъаи ноҳияи Хуросонро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. бинои нави таълимӣ дар арафаи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қомат афрохта барои беҳтар намудани шароити таълиму тарбияи хонандагон ва фароҳам овардани муҳити муносиб
برای آموزش زمینه مساعد فراهم می‌آورد. در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 20 بنیاد بینای ایلوگی به راه مانده شده، آن از 13 صنفخانه تعلیمی عبارت میباشد. انشاءات نو برای 624 خواننده پیش بینی گردیده است. بنیاد چنین انشاءات تعلیمی پیش از همه به طلبات افزاینده اهالی و زیاد گردیدن شماره خوانندگان جوابگو بوده، امکانیت فراهم می‌آورد که روند تعلیم در شرایط بهتر و به طلبات زمانی معاصر مطابق به راه مانده شود. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان در نزد مؤسسه ما یک بینای ایلوگی عبارت از 13 صنفخانه به استفاده داده شد. ما مینداری خود را به پیشوای معظم ملت میرسانیم که به ما چنین شرایط را مهیا نموده است و ما با جواباً به غمخواری های پیشوای معظم ملت سعی و کوشش خود را خرج می‌نماییم که خوانندگان را در رویه وطن دوستی تربیت نماییم. فرمایشگر بنا بنیاد ملی اجتماعی مبلغگذاری تاجیکستان بوده، کارهای ساختمانی را جمعیت دارای مسئولیت محدود سریخواسار انجام داده است. در روند بنیاد انشاءات به جلب متخصصان و ساکنان محلی توجه مخصوص ظاهر گردیده است. این روند نه تنها با سرعت انجام یافتن کارهای ساختمانی مساعدت کرده است، بلکه برای اهالی محلی امکان فعالیت مهنتی و به دست آوردن تجربه کسبی را نیز فراهم آورده است. بینای نو با نظرداشت طلبات معاصر به مؤسسه‌های تعلیمی ساخته شده، برای تعلیم و تربیت خوانندگان تمام شرایط ضروری فراهم آورده شده است. صنفخانه‌های برهوا و مجهزی تعلیمی به خوانندگان امکانیت می‌دهند که در محیط مناسب دانش آموزند، قابلیت‌های خود را انکشاف دهند و برای ادامه تحصیل در زمینه‌های من بعد آمادگی بیشتر پیدا نمایند. ما آموزگاران مؤسسه میانه رقم 20 ناحیه خراسان مینداری خود را به جناب عالی پیشوای ملت محترم پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان میرسانیم که چنین شرایط ها را برای ما فراهم آوردن. ما کوشش می نماییم که نسل نورس را برای خودشناسی و تندرستی تعلیم و تربیت نماییم که در آینده به خلق و وطن خود خدمت نمایند. در برابر فن‌های تعلیمی به آموزش کسب و هنر و رشد ملکه‌های عملی خوانندگان نیز توجه مخصوص ظاهر شده است. یکی از خصوصیت‌های مهم بینای نو موجودیت صنفخانه‌های تعلیمی مهنت برای پسران و دختران میباشد. این صنفخانه‌ها با تمام اشیا و تجهیزات ضروری تامین گردیده است. در چنین صنفخانه‌ها خوانندگان می‌توانند در برابر گرفتن دانش نظریوی ملکه‌های عملی نیز پیدا نمایند و با کسب و هنرهای گوناگون شناس شوند. در مجموع بنیاد بینای ایلوگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 20 قدم مهم در سمت تحکیم زمینه مادی و تکنیکی ساحه معارف در دهه بندر می باشد. این انشاء در عرفه جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به استفاده داده شده تحفه ارزشمند برای خوانندگان می باشد. وقتی تاجیکان رسیده
26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 ноҳияи хуросонро ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. иншооти нави таълимӣ дар деҳаи аёнчашмаи деҳоти фахробод бунёд гардида барои фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил барои хонандагон ва беҳтар намудани имкониятҳои муассисаи таълимӣ пешбинӣ шудааст. бино аз 2 ошёна иборат буда дар он 16 синфхонаи замонавӣ ҷойгир мебошад. муассисаи навбунёд дар маҷмӯъ барои 960 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардидааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин бино имкониятҳои муассисаи таълимӣ хеле васеъ гардида хонандагон метавонанд дар шароити беҳтару муносиб ба таҳсил фаро гирифта шаванд. яке аз хусусиятҳои муҳими сохтмони иншооти мазкур иштироки фаъолонаи сокинони маҳаллӣ ва шахсони саховатпеша мебошад. дар раванди сохтмон асосан сокинони маҳаллӣ ва мутахассисони касбӣ ҷалб карда шуданд ки ин иқдом ҳамзамон ба фароҳам овардани ҷойҳои корӣ ва рушди имкониятҳои иқтисодии аҳолии маҳаллӣ мусоидат намуд. бунёди чунин иншооти иҷтимоӣ бахусус муассисаҳои таълимӣ барои рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани заминаи мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас аҳамияти зиёд дорад. таъмини хонандагон бо симхонаҳои иловагӣ имкон медиҳад ки раванди таълим дар муҳити муносиб ба роҳ монда шуда сатҳу сифати дарсҳо беҳтар гардад. иқдом гирифтем ки ҳамин дуошонаи 16 синфхонаи иловагиро ба истифода бурда вақтҳои пеш мо аъзо мекаштем ки синфҳои норасои синфхона мебошад. ҳозир ҳамаша сохта ина истифода бурда додем ба пешвои муаззами миллат президенти муҳтарам ҷаноби олида миннатдории худро баён менамоям. то мавриди истифода қарор гирифтани бинои нав дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35 норасоии ҷойи нишаст барои хонандагон ба яке аз масъалаҳои муҳим табдил ёфта буд. баробари сохта ва ба истифода додани бинои иловагӣ ин мушкилӣ пурра бартараф гардид. ҳамчунин иқдоми сокинони деҳа ва шахсони саховатпеша дар бунёди муассисаи таълимӣ намунаи хуби дастгирии соҳаи маориф ва саҳмгузорӣ дар ободонии маҳал ба ҳисоб меравад. чунин ташаббусҳо барои фароҳам овардани шароити беҳтари таҳсил ва баланд бардоштани ҳисси масъулияти шаҳрвандӣ дар ҷомеа заминаи мусоид фароҳам меоранд. иншооти нави таълимӣ барои садҳо хонанда шароити зарурии таҳсилро фароҳам оварда дар рушди минбаъдаи муассиса ва баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия саҳми назаррас хоҳад гузошт. بیست август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба таври фосилавӣ бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36-ро дар деҳаи баҳористони деҳоти фахрободи ноҳияи хуросон ба истифода доданд. бинои нави иловагии муассисаи таълимӣ дорои 11 синфхона аз ҷумла як синфхона барои таҳсилоти томактабӣ, маҷлисгоҳ ва толори касбомӯзӣ мебошад. он барои 624 хонанда дар 2 баст пешбинӣ гардида бо фароҳам овардани шароити муносиб имкониятҳои таълиму тарбияро барои хонандагон ба таври назаррас беҳтар менамояд. иншооти мазкур дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардидааст.
маблағгузории сохтмон бо саҳми сокинони маҳаллӣ ва шахсони саховатпеша сурат гирифта иштироки фаъолонаи аҳолӣ дар ободонии маҳалли зист ва рушди соҳаи маорифро нишон медиҳад. дар ин муассиса 40 нафар омӯзгор ба хонандагон таълим медиҳанд. ҳар сол шумораи хонандагон дар ҳамаи муассисаҳо зиёд шуда истодааст. мо ин мушкилотро бартараф сохтем. мо минбар танқисӣ намекашем. мо аз ҷаноби олӣ миннатдории худро баён мекунем. омӯзгорон ваъда медиҳем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳнатдӯстӣ, меҳампарастӣ тарбия карда ба воя мерасонем. дар раванди бунёди иншоот асосан сокинон ва мутахассисони маҳаллӣ ҷалб гардиданд. ин омил на танҳо барои босифат анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ мусоидат кардааст, балки ба таъсиси ҷойҳои корӣ ва ҷалби нерӯи меҳнатии маҳаллӣ низ замина фароҳам овардааст. бинои нав бо назардошти талаботи муосири таълимӣ сохта шуда барои гузаронидани дарсҳо дар муҳити муносиб имкониятҳои зарурӣ фароҳам меорад. афзоиши шумораи синфхонаҳо имкон медиҳад ки хонандагон дар синфҳои барҳаво ва шароити хуби таълимӣ ба таҳсил фаро гирифта шаванд. баробари ба истифода додани бинои иловагӣ, норасоии синфхонаҳо ва ҷойҳои нишаст дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 пурра бартараф гардида, масъалаи фароҳам овардани шароити мусоиди таълим барои хонандагони деҳа роҳи ҳалли худро меёбад. ҳамзамон барои омӯзгорон низ имкониятҳои муносибтар ҷиҳати ба роҳ мондани раванди таълиму тарбия фароҳам мегардад. ششم август ضمن سفر کاری به ناحیه یاون ولایت ختلان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سردخانه زمانوی مرکز اگرولوژیستیکی میوه تاجیک را در ناحیه خراسان به طور فاصلوی مورد استفاده قرار دادند. سردخانه در دهات فخرآباد ناحیه خراسان در زمینه خواجگی به نام اسدالله بنیاد گردیده است. اقدام مذکور در دایره دستور سپارش‌های پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان برای رشد ساحه کشاورزی، زیاد نمودن حجم استحصال محصولات وطنی، فراهم آوردن امکانیت نگهداری محصولات کشاورزی و بهتر نمودن شرایط فعالیت دهقانان و کشاورزان راه اندازی شده است. مرکز اگرولوژیستیکی میوه تاجیک با مقصد نگهداری و کارکرد دسترنج مردم تأسیس یافته، سردخانه نوبنیاد آن یکی از امکانیت‌های مهم اینفراساختوری برای استحصال کنندگان محصولات کشاورزی به حساب می‌رود. سردخانه با تکنولوژی معاصر بنیاد شده برای نگهداری میوه و سبزیجات و دیگر محصولات تر و تازه کشاورزی پیش بینی گردیده است. اقتدار عمومی آن 1600 تن میباشد. سردخانه از دو قسمت اساسی عبارت بوده، در مجموع دارای 16 مخزن مخصوص نگهداری یا یخدان میباشد. اقتدار هر یک مخزن 100 تن را تشکیل میدهد. به همین ترتیب امکانیت فراهم می‌آورد که تا 1600 تن محصولات کشاورزی در شرایط مناسب و برای مهلت دراز نگهداری شود. ما تصمیم گرفتیم که در جماعت دهات فخرآباد ناحیه خراسان یک سرخانه زمانوی را بنیاد نماییم و خوشبختانه این سرخانه با تشبث پیشوای معظم ملت
ба истифода қарор гирифт ва аз 16 утоқ иборат буда ки ҳар як утоқ барои нигаҳдории маҳсулотҳое ки ба ҳарорати ниҳоят паст ва миёна нигаҳдорӣ карда мешавад ва ҳар як ин утоқҳо барои нигаҳдории маҳсулотҳои кишоварзӣ меваҷот ва маҳсулотҳои шириву гӯштӣ пешбинӣ шудааст. ҳар як утоқи сардхона барои нигоҳдории 100 тонн маҳсулот пешбинӣ шудааст ва дар маҷмӯъ 1600 тоннро дар бар мегирад ва дар оянда мо тасмим дорем ки фаъолияти корхонаро васеъ намуда ва дар мавсими ҷамъоварии меваҳои тару тозаи ватанӣ кор карда ҳамаи ин сардхонаро бо меваҳои ватанӣ пур намоем. яке аз хусусиятҳои муҳими сардхонаи меваи тоҷик дар он аст ки имкони истифодаи хизматрасонии он барои дигар истеҳсолкунандагон низ пешбинӣ шудааст, яъне хоҳишмандон метавонанд маҳсулоти худро барои нигоҳдорӣ ба сардхона оварда дар шароити матлуб нигоҳ доранд. дар заминҳои хоҷагӣ ба номи Асадулло ба рушди боғдорӣ ва токпарварӣ низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардидааст. аз ҷумла дар майдони зиёда аз 1027 гектар боғҳои мевадиҳанда ва токзорҳо бунёд гардиданд. бунёди чунин иншоот метавонад занҷираи истеҳсол то бозорро мукаммалтар намуда барои истеҳсолкунандагон имкониятҳои бештар фароҳам оварад. ин раванд метавонад ба рушди бозори дохилӣ, таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ дар ҳамаи фаслҳои сол ва афзоиши имкониятҳои содиротии кишвар низ мусоидат намояд. 26 август зимни сафари корӣ ба ноҳияи Ёвон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корхонаи қутиҳо барои бастубанди меваи хушки ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази агрологистикии меваи тоҷикро дар ноҳияи Хӯросон ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. корхона бо мақсади истеҳсоли қутиҳои замонавӣ барои бастубанд ва пешниҳоди маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла меваи хушк таъсис дода шудааст, зеро имрӯз дар баробари истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ масъалаи дуруст нигоҳдорӣ, бастубанд ва пешниҳоди он ба бозори дохиливу хориҷӣ аҳамияти хос пайдо кардааст. тавре таъкид гардид, маҳсулоте ки дар дохили кишвар истеҳсол мешавад, агар дар бастаи мувофиқ ва мутобиқ ба талаботи муосир пешниҳод гардад, метавонад мавқеи худро дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ боз ҳам мустаҳкам намояд. корхонаи навтаъсиси ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди маркази агрологистикии меваи тоҷик маҳз барои қонеъ гардонидани ҳамин талабот равона гардидааст. корхона бо технологияи муосир муҷаҳҳаз буда истеҳсоли қутиҳои махсус барои бастубанди меваи хушк ро ба роҳ мондааст. иқтидори истеҳсолии корхона назаррас буда дар як шабонарӯз зиёда аз 2800 қутӣ истеҳсол карда мешавад. дар маҷмӯъ иқтидори солонаи корхона ба 1,8 млн қутӣ барои бастубанди меваи хушк мерасад. ин рақам нишон медиҳад ки корхона барои таъмини талаботи бозор бо бастаи истеҳсоли ватанӣ имконияти васеъ дорад. ин раванд ба рушди соҳаи агрологистика, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва зиёд шудани арзиши иловагии маҳсулоти ватанӣ мусоидат мекунад. дар ин сехе ки қитъаи пластикӣ истеҳсол мекунад, зиёда аз 20 нафар ба ҷои кори доимӣ таъмин шудаанд. дар ин сех дар як шабонарӯз зиёда аз 2800 дона қитъаи пластикӣ мо истеҳсол мекунем. барои банду басти меваҳои хоҷагӣ мо истеҳсол мекунем. мо миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки мо соҳибкоронро дастгирӣ менамояд ва чунин корхонаҳо ифтитоҳ карда ба мо медиҳад. яке аз ҳадафҳои муҳими таъсиси корхона фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва таъмини аҳолии маҳаллӣ бо шуғли доимӣ мебошад. ҳоло дар корхона 20 нафар мутахассиси маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин гардиданд. бо рушди фаъолияти корхона ва афзоиши иқтидори истеҳсолӣ имкони зиёд гардидани шумораи ҷойҳои корӣ низ фароҳам хоҳад шуд. мақсади асосӣ аз ташкили чунин корхона танҳо истеҳсоли қутиҳо нест. ҳадафи ниҳоӣ ташкили як низоми мукаммалест ки дар он маҳсулоти кишоварзӣ аз марҳилаи истеҳсол то нигоҳдорӣ, коркард, бастубанд ва пешниҳоди он ба бозор
با استفاده از تکنولوژی موثر انجام داده می شود. قوطی‌های این کارخانه تنها واسطه بسته‌بندی محصولات نیست، آن یک حلقه مهم زنجیره استحصالی بوده محصولات وطنی را تا بازار همراهی می کند و برای معرفی شایسته میوه خشک و دیگر محصولات کشاورزی تاجیکستان امکانیت بیشتر فراهم می سازد. امروز президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ мулоқот бо сокинон ва шиносоӣ бо раванди корҳои созандагӣ аз ноҳияи ёвон ба шаҳри леваканти вилояти хатлон ташриф оварданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи косибони деҳоти ваҳдати шаҳри левакант корхонаи истеҳсолии хишти диёрро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ мулоқот бо сокинон ва шиносоӣ бо раванди корҳои созандагӣ аз ноҳияи ёвон ба шаҳри леваканти вилояти хатлон ташриф оварданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро роҳбарияти вилояти хатлон, шаҳри левакант ва фаъолону сокинон бо самимияти баланд истиқбол гирифтанд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи косибони деҳоти ваҳдати шаҳри левакант корхонаи истеҳсолии хишти диёрро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи муосири хишти диёр дар шаҳри левакант ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар доираи ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонии босуръат аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологии шаҳри левакант бунёд шуда иқтидори он дар як шабонарӯз 250 000 ва дар як сол 90 миллион дона хишт мебошад. зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки корхона дар муҳлати як сол бо сифати баланду ҷавобгӯи талаботи стандартҳои байналмилалӣ сохта шуда дар раванди сохтумон сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шуда буданд. корхона дар заминаи фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ бо мақсади саҳмгузорӣ дар рушди истеҳсолоти ватанӣ ва вусъати корҳои созандагӣ бо истифода аз таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ дар масоҳати бештар аз 12 гектар бунёд шуда раванди коркарду истеҳсоли маҳсулот дар ин ҷо автоматӣ сурат мегирад. ин омил ба татбиқи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия мусоидати амиқ менамояд. бо мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи истеҳсолии хишти диёр 40 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин шуданд. мо бисёр шод ҳастем ки чунин як корхонаи бузург дар шаҳри левакант ба истифода дода шуд. мо бо маоши хуб ва кор таъмин шудем. аз пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдор ҳастем ки чунин як корхонаи бузург ба истифода доданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми соҳибкори ватаниро барои бунёди чунин иншооти саноатӣ муҳим арзёбӣ карда ба масъулон супориш доданд ки бештар ба сифат ва стандарти маҳсулот таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд. сокинон ва соҳибкорони ватанӣ дар пайравӣ ба иқдомҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон талош мекунанд ки ба хотири таҷлили сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии тоҷикистон тадбирҳои ободониро дар шаҳру ноҳияҳои кишвар вусъат дода саҳми худро дар ободии ватани азизамон гузоранд. ман хеле хушҳол ҳастам ки дар тоҷикистон қарор дорам. фазои сармоягузорию соҳибкорӣ дар кишвари шумо хеле мусоид аст. бо истифода аз ҳамин имконият дар бунёди корхонаи истеҳсоли хишт саҳм гузоштем. ташаккур ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки ба сармоягузорон имкониятҳои муфидро фароҳам овардаанд. баъди шиносоӣ бо раванди истеҳсоли хишти пухта дар корхонаи хишти диёр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои маъмурии нозироти андоз дар шаҳри левакант ва бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 барои 400 хонандаро дар ду баст дар деҳаи зағиртути деҳоти ваҳдат ба таври фосилавӣ мавриди истифода қарор доданд. дар ҳамин ҷо ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон лоиҳаи сохтумони осоишгоҳ дар деҳаи зағиртути ҷамоати деҳоти ваҳдати шаҳри левакант
муаррифӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки бинои осоишгоҳ барои 150 нафар дар як вақт пешбинӣ шудааст. дар осоишгоҳ барои истироҳату табобат шароити мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. дар атрофи осоишгоҳ майдони теннису баскетбол, ҳавзи шиноварӣ бо аттраксионҳо, майдони бозии кӯдакон, фароғати калонсолон ва дигар инфрасохтори зарурӣ сохта мешавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ҷиҳати анҷоми босифати корҳои сохтумонӣ, ҷалби мутахассисону коргарони маҳаллӣ ба бунёди иншоот супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки бунёди чунин иншоот дар ҳифзи солимии аҳолӣ, хоса кӯдакон, нақши назаррас хоҳад гузошт. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тариқи фосилавӣ бинои маъмурии нозироти андози шаҳри Левакандро ифтитоҳ намуданд. бинои нав дорои 9 ҳуҷраи корӣ ва як толори маҷлисӣ бо 45 ҷойи нишаст мебошад. дар бино шуъбаи ташкили андозбандии шахсони воқеӣ, бахши ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, бахши ба ҳисобгирӣ ва хизматрасонӣ ба андозсупорандагон, гурӯҳи ташкил ва назорати иҷрои ӯҳдадориҳои андозии соҳибкорони инфиродӣ ҷой дода шудааст. ҳамчунин дар ин ҷо барои татбиқи фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ нуқтаи махсус ташкил шудааст. ифтитоҳи бинои нозироти андоз дар шаҳри Левакан тӯҳфаи арзандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кормандон дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба ҳисоб меравад. барои дастгириҳои пайваста ба сарвари давлат миннатдории самимии худро баён менамоем. бо истифода аз шароитҳои муосири фароҳам овардашуда дар бинои нозироти андоз мин баъд низ фаъолияти пурсамар намуда ба андозсупорандагон ва сокинони шаҳри Левакан хизматрасониро дар сатҳи баланд иҷро менамоем. боиси ифтихор аст ки имрӯз аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам ҷаноби олӣ бинои нави муосири нозироти андоз дар шаҳри Левакан мавриди истифода ва амал қарор гирифт. мо ҷавонон аз ҳама ғамхориҳои пешвои миллат сипосгузор буда ҷавобан ба ғамхориҳои муҳтарам ҷаноби олӣ кӯшиш ба харҷ менамоем ки ба халқу миллати худ софдилона хизмат намоем. шароитҳо дар бинои нозироти андоз ба таври муосир мебошад ва сатҳи баланди хизматрасонӣ ба андозсупорандаҳо пешкаш карда мешавад. бинои нави нозироти андоз дар шаҳри Левакан дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастгирии ҳукумати кишвар аз тарафи кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. иттилоъ дода шуд ки дар бинои нозироти андози шаҳр барои фаъолияти 15 нафар корманд шароити муосири корӣ фароҳам оварда шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити корӣ дар бинои тозабунёд таваҷҷӯҳи масъулони соҳаро ба боз ҳам баланд бардоштани хизматрасонӣ ба андозсупорандагон ҷалб намуда таъкид доштанд ки бо мардум ҳамкории зич ва муомилаи хуб дошта бошанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Хатрон ба таври фосилавӣ дар деҳаи зағиртути деҳоти ваҳдати шаҳри Леваканд бинои иловагии таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нав бо ҳадафи фароҳамсозии шароити муносиби таълим ва зиёд намудани имкониятҳои қабули хонандагон бунёд гардидааст. имрӯз барои мо як рӯзи бисёр фараҳбахш ва таърихӣ мебошад. бо дастгирии сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати мамлакат ба соҳаи маориф имрӯз дар ин деҳаи дурдаст як бинои нави замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 10 ба истифода дода шуд. бинои нави муассиса барои хонандагону омӯзгорон шароити хубу замонавии таълими тарбияро фароҳам меорад. мо итминон дорем ки ин шароити нав ба баланд гардидани сифати таълиму тарбия ва дастовардҳои хонандагони муассиса мусоидат хоҳад кард.
бино дар масоҳати 615.36 метри мураббаъ ҷойгир буда барои дар як баст ба таҳсил фаро гирифтани 200 хонанда пешбинӣ шудааст. кори сохтмонӣ дар иншоот аз 9 июни соли 2025 оғоз шуда дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ба анҷом расонида шудааст. дар раванди бунёди муассиса 15 нафар сокини маҳаллӣ ба корҳои муваққатӣ ҷалб гардида бо ин васила барои аҳолии маҳаллӣ имкони кор фароҳам оварда шуд. сохтмони бино бо саҳми сокинони саховатпешаи маҳаллӣ ва дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри леваканд амалӣ гардидааст. бинои нави таълимӣ аз 2 ошиёна иборат буда дар он 8 симхонаи барҳаво ташкил шудааст. симхонаҳо бо дар назардошти талаботи имрӯза барои омӯзиши фанҳои гуногун аз ҷумла химия, физика, биология ва технологияи иттилоотӣ пешбинӣ гардиданд. ҳоло дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 30 омӯзгор ба таълиму тарбияи хонандагон машғуланд. ба истифода додани бинои нав барои онҳо имкониятҳои бештар фароҳам оварда дар самти ташкили дарсҳои босифат ва истифодаи усулҳои муосири таълим шароити мусоид муҳайё месозад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон рушди соҳаи маорифро яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат арзёбӣ намуданд. бунёди чунин иншооти таълимӣ дар маҳалҳо идомаи тадбирҳои созандар дар самти рушди инфрасохтори маориф буда барои фароҳам овардани шароити муносиб ба хонандагон ва баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия заминаи устувор мегузорад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Хатлон дар шаҳри Леваканд ба фаъолияти 3 коргоҳи нави истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологии шаҳри Леваканд оғоз бахшиданд. иншооти нави истеҳсолӣ дар масоҳати умумӣ 2,8 гектар қомат афрохта, корҳои сохтмонии онҳо аз моҳи октябри соли 2025 оғоз гардида буданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни сафари корӣ ба вилояти Хатлон дар шаҳри Леваканд ба фаъолияти 3 коргоҳи нави истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки инноватсионии саноативу технологии шаҳри Леваканд оғоз бахшиданд. коргоҳҳои истеҳсоли ранги хатои уфуқии роҳ, ашёи хоми маводи шустушӯӣ ва мебели инноватсионӣ дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида намунаи амалии рушди истеҳсолоти ватанӣ, истифодаи технологияҳои муосир ва фароҳамсозии ҷойҳои нави корӣ ба ҳисоб мераванд. иншооти нави истеҳсолӣ дар масоҳати умумии 2,8 гектар қомат афрохта, корҳои сохтмонии онҳо аз моҳи октябри соли 2025 оғоз гардида буданд. бо истифода аз таҷҳизоти муосир ва ҷалби мутахассисони соҳавӣ, корҳо дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шуданд. дар рафти корҳои сохтмонӣ барои 100 нафар сокини маҳаллӣ ҷойҳои кори муваққатӣ фароҳам оварда шуда. пас аз ба фаъолият оғоз намудани коргоҳҳо 60 ҷойи кори доимӣ таъсис ёфт. яке аз самтҳои муҳими фаъолияти коргоҳҳои нав истеҳсоли ранги хокавӣ барои хатои уфуқии роҳҳои мошингард мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни шиносоӣ бо фаъолияти коргоҳ ба раванди истеҳсолот, имкониятҳои техникии он ва сифати маҳсулот таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуданд. ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии ин коргоҳ дар як моҳ 15 тоннаро ташкил дода, он нахустин коргоҳи махсуси истеҳсоли ранги хатҳои уфуқии роҳҳои мошингард дар кишвар ба шумор меравад. пештар қисми зиёди ин гуна маҳсулот ва ашёи хом аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд. акнун истеҳсоли он дар дохили кишвар имкон медиҳад ки талаботи соҳаи роҳсозӣ ба маҳсулоти ватанӣ таъмин гардида, вобастагӣ аз воридот коҳиш ёбад. муҳимтар аз ҳама истифодаи рангҳои босифат барои аломатгузории уфуқии роҳҳо ба баланд бардоштани сатҳи бехатарии ҳаракат мусоидат мекунад. хатҳои равшан ва ба таъсири омилҳои муҳити зист тобовар ба ронандагон ва дигар иштирокдорони ҳаракат махсусан шабона ва дар шароити номусоиди обу ҳаво барои дуруст муайян намудани самти ҳаракат кӯмак мерасонанд. дар коргоҳи дигари истеҳсолӣ ашёи хоми маводи шустушӯӣ истеҳсол карда мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии ин коргоҳ дар як моҳ 10 тоннаро ташкил медиҳад. истеҳсоли ашёи хом дар дохили кишвар барои рушди корхонаҳои истеҳсолкунандаи собун ва дигар маводи шустушӯӣ замина фароҳам оварда, имконият медиҳад ки қисми бештари маҳсулоти ниҳоӣ бо истифода аз ашёи хоми истеҳсоли ватанӣ ба бозор пешниҳод карда шавад. рушди саноат ва дастгирии соҳибкорӣ имрӯз яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлат ба ҳисоб меравад.
با شرافت سیاست سازنده و دستگیری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای رشد صاحبکاری و تأسیس کارهای استحصالی امکانیت‌های خوب فراهم آورده شده است. در شهر لیوکان یک چند کارخانه‌های صنعتی با استفاده دادیم که در آنها محصولات گوناگون مصالح ساختمانی، محصولات آرایشی و دیگر موادهای ضروری استحصال می‌شوند. فعالیت این کارخانه‌ها پیش از همه برای زیاد نمودن استحصال محصولات وطنی و تأسیس جای‌های نو کاری روانه شده است. امروز زیاده از 60 نفر ساکنان محلی به جای کاری دائمی تامین شدند و ما نیت داریم که در آینده اقتدار استحصالی را باز هم زیاد نماییم. شکرگزاری از سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در حدود شهر لیوکان کارخانه‌های زیادی صنعتی بنیاد گشته ایستادند. کارگاه سیوم با استحصال مبل اینواتسیونی مشغول بوده. با استفاده از دستگاه و تجهیزات معاصر محصولات گوناگون مبلی استحصال می‌کند. و پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که اقتدار استحصالی کارگاه در یک ماه 2000 متر مربع را تشکیل می‌دهد. در اینجا استحصال نمودهای گوناگون اشیاء روزگار، میز و کرسی برای خانه و اتاق‌های کاری، جوان‌های خواب و دیگر محصولات مبلی براه مانده شده است. استفاده تکنولوژی معاصر در استحصال مبل امکانیت می‌دهد که محصولات با صفت بلند و طرح زمانوی آماده کرده شود. محصولات هر سه کارگاه مطابق به طلبات معاصر استحصال شده با تامین بازار داخلی با محصولات وطنی و کاهش دادن حجم واردات مال‌های مانند مساعدت می‌نماید. مورد ذکر خاص است که قبلا یک قسم اشیاء خام برای استحصال چنین محصولات ضروری از خارج کشور وارد کرده می‌شد. اکنون بعد به فعالیت آغاز نمودن کارگاه‌های نو امکانیت فراهم آمده است که استحصال یک قطار اشیاء خام و محصولات ضروری در داخل کشور براه مانده شود. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با فعالیت کارگاه‌ها از بخش‌های اساسی استحصالی دیدن نموده بر روند تکنولوژی، صفت محصولات، سطح آمادگی متخصصان و امکانیت‌های وسیع نمودن اقتدار استحصالی توجه ظاهر کردند. تاکید گردید که رشد صنعت کارکرد، استفاده تکنولوژی‌های معاصر، افزایش استحصال محصولات رقابت‌پذیر و تأمین نمودن بازار داخلی با محصولات وطنی از سمت‌های مهم سیاست اقتصادی کشور به شمار می‌رود. امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ناحیه کوشانیان ولایت ختلان به ساختمان کارخانه نوی سمنت سنگ اساس گذاشتند. اقتدار استحصالی کارخانه در یک سال 1,200,000 تن سمنت پیش بینی شده است. همکاران ما گزارش می‌دهند. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи кушонёни вилояти хатлон ба сохтмони корхонаи нави семент санги асос гузоштанд. корхона дар ҳудуди деҳаи нурафшони шаҳраки бустонқалъа дар масоҳати 30 гектар бунёд гардида дар таҳкими иқтидори истеҳсолии кишвар ва рушди саноати масъулаи сохтмонӣ қадами муҳим хоҳад буд. корхонаи мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сементи хоталон то соли 2029 бунёд хоҳад ёфт. корхонаи мо дар як сол 1,2 миллион тонна истеҳсол мекунем. мо дар нақша гирифтем ки барои корҳои сохтмонӣ 1000 нафарро ба кор ҷалб кунем то итмом расонидани он. баъди итмом расонидани корҳои сохтмонӣ 700 нафар кормандони маҳаллиро ба кор ҷалб мекунем. корхона аз ҷиҳати мавқеъ дар ҷои хуб ишғол шудааст. ҳам аз ҷиҳати экологӣ, ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ, ҳам хати барқ наздик аст дар инҷо, ҳам об наздик аст, ҳам ашёи хуби асосӣ ки оҳаксанг дар инҷо бисёр ишғол меномад. аз ин лиҳозам корхона бартарии хуб дорад. мо ба ҳамин мақсад дар ҳамин ҷо интихоб кардем корхонаро ба ҳама бартариҳош аз ҷиҳатҳои иқтисодӣ, аз ҷиҳатҳои экологӣ ҳама тарафа дида баромадем. дар ҳамин ҷо пешниҳод кардем корхонаро ба бартариҳои хубаш бунёд намоем. корхона
дар вилояти хатлон якним корхонае мебошад ки аз тарафи мутахассисони ватанӣ сохта мешавад. тамоми корҳое ки истеҳсолӣ мешавад аз тарафи мутахассисони ватанӣ кор карда мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол 1 млн 200 000 тонна семент пешбинӣ шудааст. бартари дигари корхонаи истеҳсолӣ дар он ифода меёбад ки истеҳсолот бар пояи истифодаи ашёи хоми маҳаллӣ ба роҳ монда мешавад. корхона дар наздикии кони оҳаксанги қурғонтепаи ноҳияи кушониён ҷойгир буда ашёи хоми зарури аз ҳамин минтақа дастрас карда мешавад. ҳамчунин барои таъмини раванди истеҳсолӣ ангиш аз конҳои дигари ҷумҳурӣ интиқол дода хоҳад шуд. тибқи лоиҳа корхона бо техникаву технология, дастгоҳу таҷҳизоти муосир ва дигар воситаҳои зарурии истеҳсолӣ таъмин гардида дар раванди фаъолияти он талаботи экологӣ ва меъёрҳои бехатари муҳити зист ба инобат гирифта мешавад. корхона лоиҳа ҳамчунин барои рушди бозори меҳнат ва беҳтар гардидани сатҳи иҷтимоии аҳолӣ заминаи мусоид фароҳам меорад, зеро дар давраи сохтмони он беш аз 1000 сокини маҳаллӣ ба кори муваққатӣ ҷалб карда мешаванд. пас аз ба истифода додани корхона барои зиёда аз 700 нафар ҷойи кори доимӣ фароҳам хоҳад шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдоми соҳибкорон баҳои баланд дода таъкид намуданд ки бунёди чунин корхонаҳои истеҳсолӣ идомаи мантиқии сиёсати санъаткунонии босуръати кишвар буда ба афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ, истифодаи самараноки захираҳои табиӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди иқтисодии минтақаҳо мусоидат менамояд. ба таъкиди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон оғози сохтмони ин корхона бозгӯи идомаи раванди созандагию бунёдкорӣ дар мамлакат мебошад. бояд гуфт ки баробари ба истифода додани иқтидори нави истеҳсолӣ мавқеи ноҳияи кушониён ҳамчун минтақаи дорои имкониятҳои бузурги саноатӣ боз ҳам тақвият ёфта, истеҳсоли сементи ватанӣ афзоиш хоҳад ёфт. ҳамин тавр сохтмони корхонаи нави истеҳсолии семент оғози татбиқи як лоиҳаи муҳими саноатӣ буда дар маҷмӯъ ба таҳкими иқтидори истеҳсолии кишвар, рушди иқтисоди миллӣ ва фароҳам овардани имкониятҳои нави меҳнатӣ барои аҳолӣ равона гардидааст. имрӯз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии сокинаро дар деҳаи хуррамзамини деҳоти Исмат Шарифи ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 26 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дораи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба ноҳияи Данғара ташриф оварданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии сокинаро дар деҳаи хуррамзамини деҳоти Исмат Шарифи ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои нави кӯдакистон дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати кишвар ба истиқболи ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Саид Сидиқзода бо сифати баланд ва тарҳи меъмории муосир бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки муассисаи тозабунёд барои 260 кӯдак пешбинӣ шудааст. بابا جانی از و غمخور ما کودک
کودکان خوشبخت زمان با شرافت غمخوارها شما صاحب چنین کودکستان زیبا گردیدین. تأسیف مبارک شما با دل ما کودکان شادی و سرور میبخشد. مینداری ما را قبول نمایید. ما صاحبکاران وطنی از جداهای سازندگی بنیادکارانه جناب عالی محترم امام علی رحمان روحی الهامی تازه گرفته در دهه خرمزمین مؤسسه تعلیمی تا مکتبی ساکنه را بنیاد نماییم. کوشش می نماییم که برای آبادانی دیار خود، برای آبادانی کشور خود سهم ارزنده خود را گذاریم. رحمت به جناب عالی که ما صاحبکاران وطنی را همه وقت دستگیری می نماید. дар кӯдакистон 10 гурӯҳ амал намуда ба онҳо 10 парастори ботаҷриба бо бозиҳои ҷолибу шавқовар машғулият мегузаронанд. омӯзиш дар он бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. шумораи умумии кормандон дар муассисаи томактабӣ 30 нафарро ташкил медиҳад. با دستگیری های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم جناب عالی امام علی رحمان ما سزاوار چنین کودکستان زیبا و زمانوی گردیدیم. کودکستان ما با تمام شرایط های معاصر جوابگو بوده با مناسبت 35 سالگی استقلالیت تحفه ارزنده برای ما مربیان می باشد. ما افتخار از آن داریم که چنین سرور عاقل، چنین سرور مهربان داریم. ҳуҷраҳои барҳавои машғулиятҳо ва истироҳати тарбиятгирандагон бо рахтҳои хоб, ҷевон, мизу курсӣ, ошхона бо 100 ҷои нишаст ва бозичаҳои гуногун муҷаҳҳаз буда бо завқу салиқаи баланди эстетикӣ ва мувофиқ ба дунёи рангини кӯдакон оро ёфтааст. با صمیمیت بی اندازه و سرشار از محبت بی پایان منتداری خیش را به پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان میرسانیم که چنین کودکستانی برهوا را ساخته به استفاده دادند و ما مربیان وعده می‌دهیم که نسل نورس را در روحیه وطن دوستی، خویشتن شناسی و خودآگاهی ملی تربیت نماییم. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба кӯдакони хуштолед тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда бо онҳо суҳбати самимӣ доир намуданд. саҳни биноро гулҳои рангоранг, айвонҳо барои гузарондани машғулиятҳо дар ҳавои тоза, инчунин дигар таҷҳизоти зарурӣ зебу зиннат додааст. роҳрав ва дигар деворҳои муассиса рангину зебо ва бо қаҳрамонҳои дӯстдоштаи кӯдакон аз филмҳои машҳури тасвирӣ оро ёфтааст. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон аснои шиносовӣ бо шароити фароҳам гардида дар кӯдакистони замонавӣ барои дар деҳот муҳайё намудани чунин имконот ба соҳибкори ҳимматбаланд изҳори сипос намуда аз ҷумла иброз доштанд ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳилаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. аз масъулон даъват намуданд ки таълиму тарбияро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда кӯдаконро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ ва арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ тарбия намоянд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба фаъолияти китобхонаи хуштарҳу муосир ки дар паҳлӯи муассиса сохта шудааст оғоз бахшиданд. иншоот ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ҳадафи тақвияти дониш ва омодагии довталабон ба сабқатҳои зеҳнӣ аз ҷониби соҳибкор абдусалом умарзода бунёд ёфтааст. китобхона дорои толори хониш, ҳуҷраҳои нигоҳдории китоб, толор барои баргузории маҳфилҳои илмиву адабӣ, китобхонаи электронӣ бо дастрасӣ беш аз 10 000 адабиёт буда бо техникаю лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз шуданд. با همراهی فرزندان ما تصمیم گرفتیم که در دهه خرمزمین یک کتابخانه زمانوی بنیاد نماییم. جوانان و نورسان و عموما اهالی دهه برای آموزش ادبیات گرانبهای ملت تاجیک باز هم آشنا شوند. حالا در کتابخانه زیاده از 6000
адабиётҳои гуногун маҳфуз аст. Сокинони деҳа имконият доранд омада дар ин китобхонаи замонавӣ китоб хонанд ва барои иштирок дар озмуни бонуфузи ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст, савияи дониш худро бисанҷанд. فروغ کائنات از آفتاب است. فروغ آدمیت از کتاب است. اشتراکچی فروغ صبح دانای کتاب است از روی نمایش سای کلاسیک در سال 2024 می باشم. سپاسگزاری خود را به اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می رسانم که برای ما نسل نورس چنین آزمون‌های جمهوریوی را راه‌اندازی نمودند. ما در باز انتظار بودیم که در دهه ما چنین کتابخانه زمانوی را بنیاد می‌گردانند و ما خوانندگان کتاب‌های لازمه خود را از اینجا دسترس می‌نماییم. ما نسل نورس کوشش می‌نماییم که دولت خویش را با علم و دانش و فرهنگ بلند در عرصه جهان معرفی نماییم. дар қисмати алоҳидаи китобхона гӯшаи озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ташкил шудааст ки дар он ҳамаи адабиёти зарурӣ барои дӯстдорони китоб маҳфуз аст. китобхона шахсро суханвар мекунад, сухандон мекунад, шӯрдокиша бениҳоят васеъ мекунад. фароҳам будани ин шароит имкон медиҳад ки хоҳишмандон ба асарҳои бузургтарин шахсиятҳои ҷаҳон дастрасӣ дошта бошанд. дар китобхона 8 сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин шуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ҳиммати соҳибкор барои ташкили чунин пойгоҳи илму дониш баҳои хуб дода иқдоми мазкурро намунаи ибрат арзёбӣ намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи шаҳрбури ноҳияи данғара корхонаи истеҳсоли равғанро ифтитоҳ намуданд. иқтидори корхона дар як шабонарӯз то 7 тонна ашёи хомро кор кард ва аз он равған истеҳсол менамояд. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи шаҳрбури ноҳияи данғара корхонаи истеҳсоли равғанро ифтитоҳ намуданд. иншооти истеҳсолӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бунёд карда шудааст. технологияи воридшуда иқтидор дорад ки дар як шабонарӯз то 7 тонна ашёи хомро кор кард ва аз он равған истеҳсол намояд. дар деҳоти ҷамоати исмат шариф корхонаи коркарди равғанро мавриди истифода қарор додем. корхона дорои таҷҳизотҳои хориҷӣ буда дорои 18 ҷои корӣ мебошад. дар корхона аз се намуди маҳсулот чигит, офтобпарас ва рапс маҳсулот истеҳсол карда мешавад. мо кӯшиш мекунем ки маҳсулоти истеҳсол кардаи мо сифаташ баланд дар бозорҳои кишвар талабгори худро дошта бошанд. хатҳои технологӣ аз хориҷ ворид карда шудааст. корхона имкон дорад ки чигитро пундонаро гирифта онро тоза мекунад, меҷафад, равғанашро гирифта тоза карда пазонда ба маҳсулоти зарурӣ табдил дода ба бозор пешниҳод менамояд. мақсад аз он иборат аст ки самтҳои фаъолиятро васеъ намоем, ҷойҳои кориро зиёд кунем. бисёр хурсанд ҳастем ки дар ин деҳа хел корхона кушода шуд. мо занҳои хонашин ба ҷои кор таъмин шудем. мо бисёр миннатдор ҳастем. корхонаи саноатӣ аз бинои истеҳсолӣ, маъмурӣ, ҳуҷраҳои корӣ, ошхона ва маҷлисгоҳ иборат буда дар он 18 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи иншооти навро барои коркарди ашёи хоми маҳаллӣ то сатҳи маҳсулоти ниҳоӣ, афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот, фарогирии шаҳрвандон ба ҷойкор ва беҳшавии зиндагии мардум муҳим арзёбӣ карданд. деҳаи мо обод шудааст, корхонаҳо кушодаанд, мо ба ҷои кор таъмин шудем. аз се намуд маҳсулот мо метавонем равған истеҳсол намоем. умуман дар доираи татбиқи нақшаи чорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи данғара бо ҷалби сармояи хориҷию дохилӣ 25 иншооти нави истеҳсолӣ бунёду ба истифода дода шудааст. با
شرافت استقلال در تمام گوشه کنار تاجیکستان عزیزمون پیشروی به نظر می رسد. ما در دولت آزاد به وای رسیده ایم. در شرایط معاصر تعلیم و تربیت می گیریم. آرزو می نماییم و آن را خوشبختانه عملی می گردانیم. ما نسل نورد از استقلال دولتی و وحدت ملی شکرگزاری نموده به باهای خوب و اعلی تحصیل کرده و به دولت خود صادقانه خدمت می نماییم. All of this is a result of your day and night hard work, dear grandfather. We, the younger generation, are deeply grateful for state independence and national unity. We promise to utilize the provided conditions and opportunities to study with good and excellent grades and to serve faithfully for the benefit of our state and nation. در همین روز دستاوردهای ساکنان دهاتی به نام اسمت شریف ناحیه دنقره از جمله طعامهای ملی، محصولات گوناگون نانی، هنرهای مردمی و دستاوردهای استحصالی مهنتکشان معرفی گردید. 26 آگوست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با طور فاصلوی کارخانه استحصال روغن صغیر جمعیت دارای مسئولیت محدود گرینگولد را در منطقه آزاد اقتصادی دنقره به استفاده دادند. اقتدار کارخانه در یک سال استحصال 100 تن روغن را تشکیل نموده 10 جای نویکاری تأسیس یافت. با اینوبت گرفتن تجربه غنی گذشتگان در سمت کارکرد صغیر و با همین نظر داشت بر راه ماندن فعالیت کارخانه در اساس تکنولوژی محلی امکان فراهم شد که دو نمود روغن صغیر برای بازارهای داخل و خارج کشور پیشنهاد گردد. سال 2015 ما همین کارخانه استحصالی تشکیل کرده و در همین منطقه آزاد اقتصادی کار و فعالیت خود را چند سال باز پیش میبریم. سال 2026 تصمیم گرفتیم که استحصال روغن صغیر را نیز در نزد همین کارخانه بر راه مانیم و کوشش کردیم که محصولات های وطنی رو زیادتر استفاده بریم و تجهیزات های ما حاضر 10 جواز محلی می باشد. استوهای خودمون ساختگیان و کارکرد استحصال روغن صغیر خوب بر راه مانده شده است. محصولات های استحصال می شده ما هم برای بازارهای درونه و هم بازار بیرونه می باشد و دارای سرتیفیکات ها نیز هستند. دنقره که ناحیه اگراری هست و با زمین های وسیع جهت استحصال صغیر امکانیت زیاد دارد، تأسیس انشاءات استحصالی برای مطابق به طلبات تا سطح نهایی کارکرد نمودن دسترنج کشاورزان، تولید محصولات غذایی و فراگیری ساکنان محلی به جای کار مساعدت می کند. در صورت ضرورت صغیر برای کارکرد و استحصال محصولات غذایی از خارج کشور دسترس کرده می شود. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان تأسیس کارخانه نوی کارکرد صغیر در منطقه آزاد اقتصادی دنقره، نصب تکنولوژی محلی و در همین زمینه رشد فعالیت صاحبکاری را جهت وسیع شوی امکانیت‌ها برای قانع گردانیدن طلبات بازار استعمالی، از خودکنی موضع‌های نو برای کشت صغیر و زیادشوی تولید این نمود اشیاء خام محلی، فراگیری شهروندان به جای کار و بهشوی زندگی مردم کشور مهم ارزیابی کردند. دههای محور هستیم، کار میکنیم، معاش منخرط سازم و بلوغ صنعتی خونشیم دیم. رحمت که همین کارخانه را ساختیم، کار میکنیم. 26 آگوست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان کارخانه استحصال بمبپوش جمعیت دارای مسئولیت محدود صنعت بمبپوش‌های دنقره را به طور فاصلوی به استفاده دادند. کارخانه با جلب سرمایه خارجی بنیاد گردیده، اقتدار استحصالی آن 5 میلیون شیفر در یک سال را تشکیل می دهد. حدود جایگیرشوی کارخانه صنعتی 1 هکتار بوده، در آن 15 نفر با جای کار تامین شدند. آموزش تجربه پیشقدم استحصالی، بین‌نوبت گرفتن طلبات بازار و وارد و نصب کردن تکنولوژی معاصر امکان داده است که در این کارخانه منطقه آزاد اقتصادی دنقره مصالح ساختمانی با صفت استحصال کرده شود. افزایش جلب سرمایه خارجی، زیادشوی تعداد انشاءات استحصالی و نامگوی محصولات تولید شونده، دلیل فضای مساعد صاحبکاری و سرمایه‌گذاری و تطبیق امتیازهای اندازی و گمرکی در جمهوری تاجیکستان بوده، بر رشد دوچندی منبعده ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی مساعدت می‌کند. سال 2023
ساختمان کارخانه را ما آغاز کردیم. در یک روز قریب 5000 دانه شیفر استحصال میکنیم. در مجموع 30 نفر در بست یکم و دوم کار میکنند. امکانیت ها در منطقه آزاد اقتصادی دنغره زیاد است و کوشش میکنیم با استفاده از آن فعالیت را گسترش دهیم. بنیاد بینای نو و وسیع‌کنی امکانیت های استحصالی را نقشه داریم. باز دیگر صاحبکاران از رفیقان ما هستند و میخواهند در تاجیکستان سرمایه گذاری کنند. پیشنهاد اولین شیفرهای کارخانه صنعت بمب‌پوش‌های دنغره به طور تجربوی نشان داد که مصالح ساختمانی آن با صفت بوده، با سبب رقابت‌پذیری طلبات به آن بیشتر گردیده است. از ناحیه دنغره شیفرها را به شهر بختر برده ایستادیم. باز به ناحیه‌های تیمور ملیک، کولوب، فرخور، واسه هم میبریم. زیادشوی جلب سرمایه مستقیم خارجی به منطقه آزاد اقتصادی دنغره امکان فراهم آورده است که تعداد انشاءات استحصالی دوچند، نقش بخش خصوصی در رشد اقتصادیات بیشتر و استحصال محصولات عوض کننده واردات افزایش یابد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان هنگام شناسایی با فعالیت جمعیت دارای مسئولیت محدود صنعت بمب‌پوش‌های دنغره توجه نمایندگان بخش خصوصی و مسئولین مربوطه ساختارهای داخلدار را به استفاده مفید از افضلیت‌های تکنولوژی، استحصال محصولات با صفت، بهتر نمودن شرایط اجتماعی کارمندان و رشد اقتصادیات ملی جلب نمودند. 26 آگوست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در منطقه آزاد اقتصادی دنغره کارخانه استحصال خشت و پنبلاک جمعیت دارای مسئولیت محدود سنگبار صنعت را فاصلوی به استفاده دادند. اقتدار عمومی کارخانه در یک سال استحصال 10 میلیون خشت بوده، در آن 20 نفر به کار دائمی تامین شدند. تکنولوژی کارخانه برای استحصال 5 نامگوی محصولات با صفت نگرانیده شده، در شرایط وسعت سازندگی ها برای دسترسی با محصولات با صفت مساعدت میکند. جوانان در برابر تامین به جای کار همزمان برای آموزش کسب از این امکان مساعد بهره‌ور میشوند. در نزدیکی دهه ما کارخانه نو بنیاد شد. ما از آن خرسند هستیم که به جای کار دائمی تامین هستیم و می‌خواهیم که محصولات با صفت برآوریم. حالا در دایره اجرای سفارش‌های حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد عملی‌گردانی هدف‌های استراتژی، جلب سرمایه مستقیم، واردکنی تکنولوژی نو و تأسیس کارخانه‌های معاصر استحصالی در سراسر کشور جریان دارد. من از جمهوری مردمی چین هستم. بسیار شادم که در منطقه آزاد اقتصادی دنغره سرمایه گذاری کردیم. در یک روز از 40 تا 50 هزار دانه خشت استحصال میکنیم. صفت محصولات ما با استاندارد و طلبات جوابگو است. اگر فعالیت ما خوب جریان یابد، آینده وسیع‌کنی سمت فعالیت را نقشه داریم. تنها سنه 26 آگوست در منطقه آزاد اقتصادی دنغره 3 کارخانه نو مورد استفاده قرار گرفت و حالا بنیاد 3 کارخانه دیگر جریان دارد. عین حال در منطقه آزاد اقتصادی دنغره 3 کارخانه صنعتی به استفاده داده شد و زیاده از 50 جای نوی کاری تشکیل کرده شد. استحصال 3 نمود محصولات صنعتی بار اول براه مانده شد و حالا ساختمان 3 کارخانه دیگر در منطقه آزاد اقتصادی ادامه دارد. در منطقه آزاد اقتصادی دنغره حالا 41 سوبیکت به قید گرفته شده است که 15 تای آن به فعالیت استحصالی و 5 تای دیگر به خدمت رسانی مشغولند. باقی مانده باشد در مرحله حجتگذاری، لایحه‌کشی و ساختمان قرار دارند. در 7 ماه سال 2026 به منطقه آزاد اقتصادی دنغره 90 میلیون سومانی سرمایه جلب گردیده 140 جای نویکاری تأسیس داده شده است. تأسیس انشاءات نوی استحصالی و زیادشوی تولید محصولات صنعتی دلیل دستگیری و توجه پیوسته حکومت کشور نسبت به فعالیت نمایندگان بخش خصوصی، تطبیق امتیازها و وسیع‌شوی امکانیت‌ها برای پیشرفت من بعد ارزیابی می‌گردد. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи данғара бинои нави нозироти андози ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи данғара бинои нави нозироти андози ноҳияро мавриди истифода қарор доданд.
бинои нави нозироти андоз дар доираи сиёсати созанда ва бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ барои кормандони мақомоти андоз ва беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба андозсупорандагон бунёд гардидааст. Зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонии иншоот соли 2024 оғоз гардида бо риояи талаботи муосири меъморӣ ва сохтмонӣ дар муҳлати муайян ва бо сифати баланд бунёд карда шудааст. мо кормандони соҳаи андоз аз таваҷҷӯҳ ғамхории пайвастаи пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба рушди соҳа ва фароҳам овардани шароити мусоиди корӣ самимона сипосу миннатдорӣ баён менамоем. имрӯз ба истифода додани бинои нави нозироти андози ноҳияи Данғара бо тамоми шароити муосири корӣ барои мо кормандони соҳа тӯҳфаи арзанда ва нишонаи возеҳи дастгирии пайвастаи роҳбарияти давлат ба ҳисоб меравад. Дар бинои мазкур барои фаъолияти самараноки кормандон шароити зарурии корӣ муҳайё карда шудааст. Дар бинои нав 35 ҳуҷраи корӣ, ҳуҷраи компютерӣ ва машваратӣ, толори калони маҷлис бо 100 ҷойи нишаст, маркази хизматрасонӣ ба андозсупорандагон, бойгонӣ ва ҳуҷраҳои техникӣ ҷойгир шуданд. таъкид гардид, ки ҳангоми таҳрезӣ ва бунёди иншоот ба фароҳам овардани муҳити муносиб барои фаъолияти кормандон, истифодаи технологияҳои муосир ва рақамикунонии равандҳои хизматрасонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ ба шароити фароҳам гардида ба сифати корҳои сохтмонӣ ва ороишии бино баҳои баланд дода, масъулинро ба истифодаи самараноки имкониятҳои муҳайё гардида баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва риояи талаботи қонунгузории андоз ҳидоят намуданд. ифтитоҳи бинои нави нозироти андози ноҳияи Данғара дар арафаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзанда ба кормандони соҳа арзёбӣ гардид. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи файзбахши деҳоти сафобахши ноҳия бинои нави маркази ташхисии минтақавии агентии Тоҷикстандартро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар идомаи сафари корӣ ба ноҳияи Данғара Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи файзбахши деҳоти сафобахши ноҳия бинои нави маркази ташхисию минтақавии агентии Тоҷикстандартро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо тарҳи муосири меъморӣ бунёд гардида дар масоҳати 2850 метри мураббаъ ҷойгир мебошад. сохтмони он моҳи марти соли 2023 оғоз гардида бо маблағгузории агентии Тоҷикстандарт пурра ба анҷом расонида шудааст. маркази ташхисии минтақаваи ноҳияи Данғара дорои 6 озмоишгоҳи ташхисӣ мебошад. ҳар як озмоишгоҳ бо асбоб ва таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар маркази ташхисии ноҳия мутахассисони баландихтисос кор ва фаъолият мекунанд. бинои нави маркази ташхисии минтақавӣ дар маҷмӯъ дорои 51 ҳуҷраи корӣ мебошад. бино ҳамчунин дорои толори барҳавои маҷлисӣ буда барои гузаронидани чорабиниҳои гуногун бо 80 ҷойи нишаст муҷаҳҳаз гардонида шудааст. иншоот бо техникаву технологияҳои муосир ва таҷҳизоти зарурии ташхисиву омӯзишӣ таъмин гардида дар он барои фаъолияти самараноки кормандон ва дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонӣ бо субъектҳои хоҷагидор шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки марказ хусусияти минтақавӣ дошта хизматрасониҳои ташхисӣ, омӯзишӣ ва метрологиро барои ноҳияҳои Данғара, Балҷувон, Темурмалик ва шаҳри Норак анҷом медиҳад. фаъолияти марказ ба баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои соҳавӣ, ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон ва таъмини бехатарии молу маҳсулот равона гардидааст. мо аҳли кормандони маркази ташхисии минтақавии Тоҷикстандарт дар ноҳияи Данғара миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем,
که بهر ما چنین شرایط‌های خوب و زمانوی مهیا کردند. جواباً به این غمخوری‌ها کوشش به خرج میدیم که سطح و صفت خدمت رسانی را باز هم خوبتر و بهتر نماییم. در بنا یک قطار آزمایشگاه‌های مخصوص فعالیت می‌نماید که با تجهیزات معاصر تکنیکی و آموزشی تامین بوده امکانیت می‌دهد که تشخیص و سنجش مال و محصولات گوناگون در سطح ضروری انجام داده شده، نشاندهنده‌های صفت و بخطری آنها معین کرده شود. در مرکز متخصصان صاحب تجربه و دارای دانش و ملکه کسبی فعالیت نموده با استفاده از امکانیت‌های فراهم گردیده به سوبیکت‌های خواجگیدار و اهالی خدمت‌های با صفت و سریوقتی پیشنهاد می‌نمایند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ضمن شناسایی با امکانیت‌های انشاءات نو به فعالیت مرکز بهای بلند داده با مسئولین جهت استفاده ثمرناک تجهیزات معاصر تکمیل منبعده خدمت‌رسانی‌های تشخیصی، آموزشی و مترولوژی، بلند برداشتن صفت خدمت‌رسانی و اجرای سریوقتی وظیفه‌های صحوی دستور و سفارش‌های مشخص دادند. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари кории худ ба ноҳияи данғара дар маркази шаҳрак муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 95-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд ки барои 1620 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари кории худ ба ноҳияи данғара дар маркази шаҳрак муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 95-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд ки барои 1620 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. мактаби замонавии бошукӯҳ сеошёна буда аз ҷониби ходими маъруфи давлатӣ шералӣ гулов ва оилаи онҳо бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи насли наврас бунёд ёфтааст. тавре ба пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2025 оғоз гардида дар муддати камтар аз 2 сол ва қабл аз муҳлати муқарраршуда бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонида шуд. муассисаи замонавии таълимӣ аз 27 синфхонаи барҳаво аз ҷумла барои фанҳои химия, физика, математика, омӯзиши компютер, технологияи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон, ҳамчунин аз китобхонаву толори барҳавои хониш, китобхонаи электронӣ, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорону кормандони муассиса ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. дар озмоишгоҳҳои мактаб асбобу айёниятҳои дарсӣ мавҷуд аст ки хонандагон барои дар амал гузаронидани таҷрибаҳои гуногун аз онҳо бо самар истифода мебаранд. дар синфхонаи барҳавои компютерӣ ки бо дастгоҳҳои муосир муҷаҳҳаз аст, хонандагон имкон доранд аз нозукиҳои кор бо технологияи иттилоотӣ бохабар гарданд. баҳри иҷрои супоришҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва соҳибкасб гардонидани хонандагон асбобҳои дуредгарӣ, кандакорӣ, мошинаҳои дузандагӣ ва дигар шароити муосир фароҳам оварда шудааст. духтарон баробари омӯхтани дузандагӣ ҳамзамон бо роҳнамоии омӯзгорон метавонанд бо нозукиҳои касбу ҳунарҳои дигар низ бохабар шаванд. дар назди муассисаи навбунёд бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид барои таълиму тарбияи насли наврас ва баландбардоштани сатҳи фарогирии кӯдакон ба зинаи ибтидоии таълимӣ маркази инкишофи барвақтии кӯдак низ фаъолият мекунад ки ҳоло дар он 24 кӯдак ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта шудаанд. همه این رفتاره برای شما تاجیکستان آینده از شماست. سلامت باشید. همیشه تو خیرت را دستور دار، بعد او جانت از ناسزا دور دار. از اوی به هر دو سرای ارجمند، گسست خیرت پای دارد ببند.
дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 95 шаҳраки данғараи ноҳияи данғара осорхонаи пешвои миллат низ таъсис дода шудааст. осорхона бо тарҳи муосир оро ёфта, дар он экспонатҳо аз зиндагию корномаҳои пешвои миллат овони мактабӣ то замони давлатдорияшон ҳикоят мекунанд. ҳадаф аз таъсиси осорхона пеш аз ҳама тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва дар сатҳи хуб муаррифӣ намудани воқеияти зиндагию корнома ва ҷонбозию фидокориҳои сарвари маҳбуби давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба насли наврас мебошад. барои тарғибу ташвиқи бештари варзиш ва ба ин восита ташаккул додани тарзи ҳаёти солим дар муассисаи таълимии навбунёд толори барҳавои варзишӣ барои бозиҳои баскетболу волейбол ва як майдончаи варзишии дигар дар саҳни бино барои бозии футбол сохта шудааст. дар таълимгоҳ толори барҳавои маҷлисӣ бо 250 ҷои нишаст мавҷуд аст ки бо мизу курсии босифат ва дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз мебошад. дар ошонаи якуми бинои муассиса ошхона мавҷуд аст ки дорои 200 ҷои нишаст мебошад. дар мактаб барои таълиму тарбияи хонандагон 45 омӯзгори соҳибтахассус кору фаъолият менамоянд. мактаб дорои таҷҳизоти гармидиҳӣ мебошад ки тариқи он синфхонаҳо дар фасли зимистон гарм нигоҳ дошта мешаванд. ман ғолиби якчанд озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мебошам. аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии илму маърифат ки аз номинатсияи математика иштирок намуда дар даври ниҳоии он сазори ҷои сеюм гардидам. муҳтарам пешвои муаззами миллат, ташаббуси бузурги шумо дар бораи эълон гардидани солҳои 2020-2040 ҳамчун 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ ба калои мо хонандагон шӯълаи кашфиёти навбариро фурӯзон намуд. ин ғамхории ҳакимона ба мо воли парвоз ва боварии пурра дод то фанҳои дақиқро бо сарбаландӣ омӯхта ба ин боварии шумо посухи сазовор диҳем. Уважаемый лидер нации, мы, ученики, искренне выражаем свои благодарности вам за то, что построили для нас новую современную школу, оснащенную всеми техническими средствами обучения. В ответ на вашу заботу мы, ученики, обещаем учиться на отлично и в будущем стать хорошими специалистами и служить на благо Родины. Education is a key to success, and this new school will give thousands of students the opportunity to learn, grow, achieve their dreams. We are proud to study in such a modern and comfortable environment. Dear teacher, thank for your educated patience and hard work. You inspire youth every day to become, when possible, educated and keen people. Thanks. ҳадаф аз бунёд ва ба истифода додани муассисаи нави таълимӣ дар ноҳияи данғара идомаи мантиқии сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба ин восита беҳтар намудани сатҳу сифати таҳсилот, ҷорӣ кардани усулҳои нави таълим ва тарбияи хонандагони болаюқат дар рӯҳияи илмуомӯзӣ ва ватандӯстӣ мебошад. атрофи бинои нави муассисаи таълимӣ бо дарахтони сояафкан ва гулу бутаҳои ороишӣ сабзу хӯрам карда шудааст ки ба ташаккули ҳисси зебоӣ парастии хонандагон мусоидат менамояд. роҳҳои кӯчаҳои ҳамшафат ва гирду атрофи иншоот низ бо ташаббус ва маблағгузории оилаи Гулуфҳо наздик ба 1 километр мунфарш карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити муҳайёшуда дар иншооти таълимӣ ба сатҳу сифати корҳои сохтумонӣ баҳои баланд дода ба омӯзгорон барои истифодаи оқилонаи имкониятҳои мавҷуда ва тарбияи ҷавонони босаводу лаёқатманд дастуру ҳидоятҳо доданд.
امروز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در ادامه سفر کاری در محله نهم شهرک دنغره میدانهای معاصر ورزشی و بازی کودکانه را افتتاح نموده با شرایط فراهم گردیده شناس شدند. 26 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар маҳаллаи нуҳуми шаҳраки данғара майдонҳои муосири варзишӣ ва бозии кӯдаконаро ифтитоҳ намуда бо шароити фароҳам гардида шинос шуданд. иншооти мазкур бо ташаббус ва иқдоми соҳибкори ватандӯст муҳаммадҷон сафарзода дар пайравӣ аз сиёсати созандаву иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардида дар ободонии маҳал ва фароҳам овардани шароити мусоид барои машқу тамрин ва фароғати сокинон саҳми арзанда гузоштааст. тавре ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, иншооти нав дар ҷои қаблан нообод ва бекорхобида бунёд гардида бо анҷоми корҳои созандагӣ симои ин мавзеъ ба кулли дигаргун шудааст. акнун ҷои қаблан бесамар ба гӯшаи зебову обод ва макони муносиб барои маштқу тамрини варзишӣ, истироҳату фароғати кӯдакон ва наврасон табдил ёфтааст. дар доираи иқдомҳои созандаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва баҳри самгузорӣ дар ободонии ватан бахшида ба истиқболи шоиста аз 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ тасмим гирифтем маҷмӯаи варзишӣ ва майдончаи бозии кӯдаконро сохта ба истифода диҳем. имрӯз барои мо мояи ифтихор ва сарбаландӣ аст ки бо қудуми мубораки пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин орзуи мо ҷомаи амал пӯшид ва иншооти мазкур мавриди истифода қарор дода шуд. маҷмӯаи варзишӣ дар ҷои қаблан нообод ва бекорхобида бунёд шуда имрӯз ба як гӯшаи обод ва машқу тамрини ҷавонон ва бозии кӯдакон табдил ёфтааст. мин баъд низ ҳама талошҳои худро дар пайравӣ аз ташаббус ва ҳидоятҳои пешвои миллат баҳри самгузорӣ дар ободонии ватан мегузорем. майдони варзишӣ дар масоҳати 6400 метри мураббаъ бунёд шуда барои баргузории намудҳои гуногуни варзиш аз ҷумла футбол, волейбол ва баскетбол шароити зарурӣ фароҳам меорад. дар иншоот ду майдони болопӯшидаи муосири варзишӣ ва майдончаи бозии кӯдакон ҷойгир буда онҳо бо таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ таъмин гардиданд. майдонҳо бо дар назардошти талаботи меъёрҳои муосир сохта шуда барои машқҳои пагоҳи рӯзӣ, тамрини дастаҳои варзишӣ ва баргузории мусобиқаҳои варзишӣ имконияти хуб фароҳам меоварад. майдончаи бозии кӯдакон низ бо таҷҳизоти замонавӣ муҷаҳҳаз буда барои бозиҳои шавқовару судманд ва фароғати кӯдакон муҳити мусоид фароҳам овардааст. тавре иттилоъ дода шуд дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи сазовори ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи данғара то имрӯз 23 иншооти соҳаи варзиш аз ҷумла толорҳои машқу тамрин, майдончаҳои муосири варзишӣ, майдончаҳои бозии кӯдакон ва ҳафзи шиноварӣ бунёд гардида мавриди истифода қарор дода шудаанд. дар идомаи корҳои ободониву созандагӣ бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ муҳаммадҷон сафарзода наздик ба 3 километр роҳҳои атрофи иншоот ва кӯчаҳои ҳамшафати он мунфарш карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити иншооти нав ба ташаббуси соҳибкор ва корҳои анҷомдодашуда баҳои баланд дода таъкид намуданд ки фароҳам овардани чунин шароити замонавӣ барои наврасону ҷавонон яке аз омилҳои муҳими тарбияи ҷисмонии насли наврас, рушди истеъдодҳои варзишӣ ва ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад. ҳудуди иншоот бо гулу бутаҳои ороиши сабзу хӯрам гардонида шуда чароғонкунии он дар вақти шаб ба муҳити атроф ҳусни тоза бахшидааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар деҳаи сафедоби ноҳияи данғара муассисаи таҳсилоти то мактабии орзуро мавриди истифода қарор доданд. бинои хуштарҳу замонавӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сохта шуда дорои 9 синфхонаи барҳавои таълимӣ, хобгоҳ, толори мусиқӣ, ошхона, нуқтаҳои хизматрасонии тиббӣ ва ёрирасон мебошад.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар деҳаи сафедоби ноҳияи данғара муассисаи таҳсилоти томактабии орзуро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти навсохт дар деҳаи сафедоб ягона муассисаи томактабӣ ба шумор меравад ки бо ҳадафи амалӣ сохтани дастурҳои роҳбари давлат ҷиҳати ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифтани насли наврас бунёд шуда барои 300 кӯдак пешбинӣ гардидааст. бинои хуштарҳу замонавӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби оилаи Раъуфзодаҳо бо истифодаи масолиҳи босифати сохтмонӣ сохта шуда дорои 9 синфхонаи барҳавои таълимӣ, хобгоҳ, толори мусиқӣ, ошхона, нуқтаҳои хизматрасонии тиббӣ ва ёрирасон мебошад. миннатдории бепоёни худро барои дастгириҳои бевосита ва эътимоде ки нисбат ба мо ҷавонон доранд ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор менамоям. имрӯз ифтитоҳи кӯдакистони орзу ин худ нишонаи таваҷҷуҳи пайвастаи ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи маориф аст. кӯдакистон бо шароитҳои хубу замонавӣ муҷаҳҳаз гардида дорои 8 гурӯҳ мебошад. ҳадафи мо фароҳам овардани муҳити солим барои насли ояндасози мамлакат мебошад. дар ҳамин ҷо президенти кишвар бо аввалин тарбиятгирандагони ин даргоҳи илму маърифат суҳбат карда масъулонро барои тарбияи дурусти кӯдакон ва истифодаи шароити фароҳамшуда ҳидоят намуданд. барои тарбияи кӯдакон парасторони дорои таҷрибаи баланд ва донандаи забонҳои хориҷӣ ҷалб шудаанд ва раванди таълим бо забонҳои тоҷикӣ ва русиву англисӣ сурат мегирад. шукргузорӣ аз чунин давлати соҳибистиқлол мекунем ва аз чунин пешвои муаззами миллат ки чунин боғчаи зебо ва замонавиро барои мо ва кӯдакони мо муҳайё намуданд ва мехоҳем ки дар оянда боз ҳам ҳамин хел ободкориҳо зиёд шавад ва мо саи кӯшиш менамоем ки барои таълиму тарбияи насли ояндаи наврас саҳми арзандаи худро гузорем. роҳбари давлат иқдоми оилаи Раъуфзодаҳоро барои бунёди кӯдакистон ва дигар иншооти хизматрасонӣ намунавӣ ва дар рушди ояндаи соҳа муҳим арзёбӣ карданд. ҳамаи синфхона ва ҳуҷраҳои кории бино дар баробари пайваст шудан бо системаи ягонаи гармидиҳӣ ҳамзамон бо таҷҳизоту лампаҳои каммасрафи барқӣ таъмин аст. дар доираи корҳои ободонӣ дар атрофи бино айвону нишастгоҳҳо ва майдончаи бозӣ барои кӯдакон бо тарҳи муосиру ҷавобгӯи талабот бунёд шудааст. соҳибкорони ноҳияи данғара дар амалӣ сохтани сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат, мактаби садоқату боварӣ барои фардои дурахшон, таъмини зиндагии шоиста барои насли имрӯзу фардо ва дар самти эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ ва тандурустиву раъиятпарварӣ намунаи ибрат гардиданд. танҳо дар доираи сафари корӣ дар марказ ва деҳоти ноҳия 3 муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии 1000 кӯдак бе ҷалби маблағҳои буҷетӣ бо дастгирии соҳибкорон ба истифода дода шуда ҳоло сохтмони 5 кӯдакистони дигар идома дорад. аз соли 2024 то ин давра зиёда аз 10 муассисаи томактабӣ барои 3000 кӯдак сохта шудааст ки ин намунаи олии дастгирии соҳибкорону шахсони ватандӯсти ноҳия аз ташаббусҳои созандаи роҳбари давлат нисбат ба насли ояндаи кишвар шаҳодат медиҳад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳи кӯдакистони орзу ба таври фосилавӣ 10 иншооти нави иҷтимоӣ ва хизматрасонӣ аз ҷумла 16 километр роҳи деҳаи Сафедобро ифтитоҳ намуданд. маҷмӯи иншооти навсохтро роҳу пул, иншооти иҷтимоӣ, хизматрасонӣ ва варзишӣ ташкил медиҳад ки ҳамаи он аз ҷониби соҳибкорон ва сокинони ватандӯсти ноҳияи данғара
به جلب مبلغ‌های بودجتی بنیاد شده است. در همین جا نخست بر راهبر دولت راه 16 کیلومتری دهه سفیداب و راه‌های اسفالت‌پوش دهه‌های آستانه، صفارود، غیجاوک، خورمزمین، رخشانزمین، کلکات، رحمانیان، محله 15، شهرک دنغره و پل نوساخت دهه سفیداب معرفی شد. در مجموع در روز سفر کاری پیشوای ملت به ناحیه دنغره با سهم صاحبکاران 55 کیلومتر راههای مرکزی و دهه‌های دوردست مورد استفاده قرار داده شد و برای تامین شرایط سازگار مردم امکانات مساعد خدمترسانی فراهم گردید. آبادی و تنجی و محنت‌های جناب عالی است. ما هم تصمیم گرفتیم مثل تمام خلق تاجیکستان که دهه خود رو آباد کنیم. تا 3 سال آخر می شود که ما سر و کار داریم به همین آبادی و آبادکاری. خیلی می‌بینیم دهه در نشابیر جا گرفته است. ما تمام طلبات‌های ساختمانی چه از جهت گئوگرافی چه از جهت گئولوژی همه همین رو ما به نوبت گرفته راه را ساختیم. ما تا همین 3 سال 15 کیلومتر راه ساختیم. ما اهل دهه با دستگیری صاحبکاران و با دستگیری کلی استقامت کنندگان همین دهه تصمیم گرفتیم که تا جشن 35 سالگی جشن استقلالیت دهه خود را آباد نماییم. زیاده از 16-17 کیلومتر راههای دهه ما را منفرش کردیم. ما اهل صاحبکاران و ساکنان همین دهه تصمیم گرفتیم که همین پل را از نوسازی نماییم. زیاده از 22 متر درازی و زیاده از 14 متر پهنایی که اقتدار تا 150 تن باربرداری را قوتناکی میکند. ساکنان همین دهه مینتداری خود را به جناب عالی میرسونیم که محض هدایت و دستگیری جناب عالی بود که ما توانستیم گوشه وطن خود را آباد نماییم. اطلاع داده شد که حجم کارهای منفرش‌کنی راه‌های داخلی تا آخر همین سال به 100 کیلومتر رسانده می شود. این همه با سهم صاحبکاران و شخصان وطندوست ناحیه انجام داده خواهد شد. با بنیاد 16 کیلومتر راه داخلی دهه سفیدار مشکلات چندین ساله ساکنان برطرف و سطح خدمترسانی اهالی بهتر گردانیده شد. با دستگیری صاحبکاران محلی و ساکنان همین دهه در دایره سفر پیشوای معظم ملت به ناحیه دنغره زیاده از 6 انشاءات تعینات گوناگون ساخته به استفاده داده شد که این برای بهتر نمودن سطح زندگی مردم و بلند برداشتن سطح زندگی شایسته به واسطه مساعدت می نماید. این تدبیرها یک نمونه عالی دستگیری صاحبکاران از سیاست خردمندانه و انسان دوستانه پیشوای معظم ملت می باشد و ما ساکنان این دهه تلاش می نماییم که تا جشن 36 سالگی استقلالیت دولت کشور عزیزمون چند انشاءات اجتماعی دیگر را نیز ساخته به استفاده دهیم. با عملی ساختن تدبیرهای سازنده راههای دهه تلخاب دهات صفابخش از جانب عائله جمیلوفا به مسافه زیاده از 1 کیلومتر پره منفرش گردید و دو شفت آن با استفاده از پنل های آفتابی پره چراغان گردید. عملی سازی تدبیرهای سازنده صاحبکاران ناحیه دنغره بهبودی را در رفت و آمد مسافران و تامین حفظ اجتماعی اهالی فراهم ساخت. انشاءات دیگر اجتماعی که در اینجا به طور فاصلوی به راهبر دولت معرفی کرده شد، افتتاح 5 خانه استقامتی برای آموزگاران، مرکزهای خدمترسانی، قصر فرهنگ، خط آبی نوشاکی برای 531 خواجگی با آبانبار غنجایشش 2500 متر مکعب آب، مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 87 برای 540 خواننده در 2 بست و 2 میدانچه ورزشی در دهه سفیداب بود. با دستگیری محترم جناب عالی که در عمیق دهه سفیداب به ما مؤسسه تحصیلات رقم 87 را بنیاد کردند، مینتداری خود را میرسانیم. در دهه مذکور برای جلب آموزگاران جوان به تربیت درست نسل نورس از جانب کوپراتیو استحصالی بابا رؤوف بینای 2 آشیانه ساخته شد که در آن 5 خانه استقامتی برای آموزگاران جوان و 4 نقطه نو سودا جایگیر است. ما اقدام گرفتیم که در مرکز دهه سفیداب بینای استقامتی برای آموزگاران و مرکز خدمترسانی را بنیاد نماییم که در آن مرکز سودا، سرتراشخانه
номвойхона ва кошонаи ҳусн ҷойгир аст. сипосгузори кулли мардуми деҳаи сафедобро ба ҷаноби олӣ мерасонем ки бо ташрифашон деҳаи мо боз ҳам ободтару зеботар мегардад. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки чунин шароитҳои хубро баҳри мо омӯзгорони ҷавон фароҳам оварда то ки мо омӯзгорон насли наврасро дар роҳи хештаншиносию ватандӯстӣ тарбия намоем. ман Тошпулатов Самандар донишгоҳи давлатии Данғараро бо ихтисоси забонҳои хориҷии забони англисӣ хатм намудам. баъд аз хатми донишгоҳ дар деҳаи Сафедоб дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 ба ҳайси омӯзгор ба мактаббачагон аз фанни забони англисӣ дарс мегӯям. ифтихорманд аз он ҳастам ки бо ташрифи пешвои муаззами миллат мо омӯзгорони ҷавон имрӯз соҳиби манзилҳои истиқоматӣ гаштем. мо омӯзгорони ҷавон кӯшиш мекунем ки дар донистани забонҳои хориҷии кӯдакон саҳми худро гузорем. ман яке аз омӯзгорони деҳаи Сафедоб мебошам ва миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон ин қадар шароитҳои хуб муҳайё намудааст. шукргузор аз он ҳастем ки соҳиби чунин бинои замонавӣ гаштем ва ба тамоми шароитҳои хуб муҷаҳҳаз мебошад. бо ба истифода додани иншооти нав 10 сокини деҳа ба кор таъмин шуданд. сокинон ва соҳибкорони деҳаи Сафедоб ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ба масъалаи ҳалли мушкилоти иҷтимоӣ аз ҷумла таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ, рушди инфрасохтори деҳот, ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим, бунёди синфхонаҳои нав ва муҷаҳҳазсозии онҳо бо таҷҳизоту технологияи муосир тадбирҳои заруриро амалӣ намуда натиҷаҳоро афзун мегардонанд. дар ҳамин рӯз варзишгоҳи нав барои машғул шудани ҷавонон ба бозии футбол ва дарёфти бозингарони соҳибистеъдод мавриди истифода қарор дода шуд. иншоот бо саҳми сокини деҳаи Сафедоб Ҷамшед Рауфзода бо ҷонибдорӣ аз иқдомҳои раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар масоҳати зиёда аз 1000 метри мураббаъ сохта шудааст ки минбаъд сокинон хоса ҷавонони деҳа метавонанд вақтҳои холигии худро бо варзиш гузаронанд. дар ҳамин ҷо ба хотири ташрифи пешвои миллат ва муаррифии намунаи маҳсулоти кишоварзон аз ҷониби 70 хоҷагии деҳқонии деҳаи Сафедоб намоиши маҳсулоти кишоварзӣ доир карда шуд. фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ натиҷа аз заҳмати софдилона ба замин ва фаъолияти самарабахши деҳқонон аст. кооперативи тиҷоратии Боборауф яке аз хоҷагиҳои фаъол дар деҳаи Сафедоб ба ҳисоб рафта саҳмдоронаш бо заҳмати софдилона дар фаровонии маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти гӯшту шир саҳми арзанда мегузоранд. фаъолияти коримон аз 2003 хоҷагии зотпарварӣ Боборауф ташкил шуд. маҳсулотҳое ки дар ҳамин тайёр мекунем ба сифати баланд дар бозорҳо пешниҳод мекунем. кооперативи тиҷоратии Боборауф серсоҳа буда ҳамасола аз 254 гектар замини корам ҳосили хуб ба даст меоранд ва аз ҳисоби даромади хоҷагӣ дар ободии зотгоҳашон деҳаи Сафедоб тадбирҳои ободониро вусъат мебахшанд. дар идомаи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Ғиҷоваки ноҳияи Данғара бинои муассисаи томактабии зирамоҳро мавриди истифода қарор доданд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ бо рафти корҳои ободониву созандагӣ дар деҳаи Ғиҷовак шинос шуданд. дар идомаи сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Ғиҷоваки ноҳияи Данғара бинои муассисаи томактабии зирамоҳро мавриди истифода қарор доданд. My
иншооти нав бо ташаббуси соҳибкори ватандӯст раҳимҷон саидзода дар пайравӣ аз сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд гардидааст. муассисаи томактабӣ барои 300 кӯдак пешбинӣ шуда, дар он 30 корманд аз ҷумла 26 мураббия ва ёварони онҳо ба тарбияи кӯдакон машғул мебошанд. имрӯз мо шоҳиди як рӯйдоди фараҳбахш ифтитоҳи кӯдакистони нав ҳастем. бунёди чунин муассиса барои фарзандони мо тӯҳфаи арзишманд буда, барои тарбияи дуруст, омӯзиш ва рушди ҳамаҷонибаи онҳо шароити мусоид фароҳам меорад. ба пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи доимӣ ба соҳаи маориф, таълиму тарбияи насли наврас ва ободии ватани азизамон изҳори сипоси миннатдорӣ менамоем. кӯдакистон аз 20 ҳуҷраи машғулият аз ҷумла 10 ҳуҷраи хоб, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон иборат буда, бо таҷҳизоти зарурӣ ва воситаҳои таълимӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. дар ҳуҷраҳои машғулият барои рушди қобилияти зеҳнӣ, ташаккули ҷаҳонбинӣ ва тарбияи кӯдакон дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. муассиса ба шабакаи мутамаркази гармидиҳӣ пайваст буда, ҳуҷраҳо бо оби гарм таъмин мебошанд. таълиму тарбия дар кӯдакистон бо забони тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шуда. барои рушди қобилияти эҷодии кӯдакон толори мусиқӣ низ фаъолият мекунад. дар саҳни бино инчунин айвончаи тобистона барои гузаронидани машғулиятҳои кӯдакон сохта шудааст. имрӯз мо бо иштироки пешвои муаззами миллат соҳиби чунин як боғчаи барҳаво гаштем. шукри истиқлол, шукри ваҳдат, шукри ин фарзанди фарзонаи миллат мекунем. ҷавобан ба ғамхории ин абармарди замон кӯдаконро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ тарбия намуда номбардори ин миллату давлат хоҳем шуд. ضمن شناسایی با شرایط مؤسسه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با صفت کارهای انجام یافته و شرایط فراهم گردیده بهای بلند داده از اقدام سازنده صاحبکار همت بلند رحیم جان سعیدزاده اظهار قناعتمندی نمودند. راهبر دولت ضمن صحبت با آموزگاران و مسئولان به مسئله تعلیم و تربیت با صفت، رشد همه‌جانبه کودکان و استفاده اصولهای معاصر تعلیم توجه مخصوص ظاهر نمودند. همزمان تاکید کردند که کودکان از سن خردسالی در روحیه وطندوستی و خویشتنشناسی تربیت یافته در قلب آنها احترام به وطن، ارزش‌های ملی و محبت به آب و خاک اجدادی جای داده شود. در نزد مؤسسه تحصیلات تا مکتبی زیرماه گلگشت زیبا بنیاد گردیده برای برگزاری چهاربینی‌های جشنی و فراهم آوردن شرایط مناسب برای استراحت و فراغت ساکنان دهه پیش بینی شده است. در دو پهلوی گلگشت ایوانچه‌ها ساخته شده برای استراحت ساکنان دهه و گذرانیدن چهاربینی‌های گوناگون استفاده می‌شوند. در حدود گلگشت درختان همیشه سبز و گل‌های موسمی شنانیده شده. گرد و اطراف آن آباد و زیبا گردانیده شده است. شامگاهان با فروزان گردیدن چراغ‌های روشنی دهنده گلگشت نمای زیبا پیدا کرده. به حسن مؤسسه تا مکتبی زیرماه و محیط اطراف زیبایی خاص ظاهر نماید. پس از بازدید از مؤسسه تحصیلات تا مکتبی زیرماه، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در همین جا به طور فاصلوی با رفت کارهای آبادانی و سازندگی در دهه غجاوک شناس شدند. نخست سرور دولت محترم امامعلی رحمان بینای علاوگی تعلیمی را در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 با استفاده دادند. بینای نو برای 480 خواننده در دو بس پیش بینی گردیده از 16 صنفخانه عبارت می باشد. صنفخانه های علاوگی اساساً برای خوانندگان صنف‌های ابتدایی،
ساخته شدند. در مؤسسه 17 آموزگار به تعلیم و تربیت خوانندگان مشغول می باشند. با استفاده دادن بینای علاوگی تعلیمی امکانیت‌های مؤسسه را وسیع نموده برای تحصیل خوانندگان در شرایط مناسب زمینه مساعد فراهم می آورد. همچنین پیشوای ملت محترم امام علی رحمان به طور فاصلوی از حالت راه‌های حدود دهه قجاوک شناس شدند. در دایره کارهای آبادانی و سازندگی با سهم صاحبکاران محلی راه‌های حدود دهه به مسافه 8 کیلومتر منفرش کرده شدند. در ادامه به پیشوای ملت محترم امام علی رحمان لایحه‌های بینای خوابگاه برای آموزگاران، قصر فرهنگ و مجموعه ورزش که از مهمانخانه، آشخانه، حجره‌های ورزشی و میدانچه‌ها برای بازی فوتبال، والیبال و بسکتبال ساخته می‌شوند معرفی کرده شد. بینای خوابگاه از 5 آشیانه عبارت بوده برای استقامت 9 عائله پیش بینی شده است. بنیاد آن برای بهتر نمودن شرایط اجتماعی و معیشی آموزگاران و تامین آنها با منزل زیست مناسب روانه گردیده است. فراهم آوردن چنین شرایط برای جلب متخصصان ساحه معارف و فعالیت ثمرناک آنها در محل زمینه مساعد فراهم می‌آورد. با سرور دولت محترم امام علی رحمان اطلاع داده شد که قصر فرهنگ در قسمت بالایی دهه ساخته شده دارای تالار با 500 جای نشست، 8 حجره کاری و کتابخانه خواهد بود. انشاءات برای برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی و معرفتی پیش بینی گردیده است. همچنین پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با لایحه بنیاد مجموعه ورزش، مهمانخانه، آشخانه و میدانچه‌های ورزشی در دهه قجاوک شناس شدند. انشاءات مذکور برای جلب نورسان و جوانان به ورزش، ترغیب طرز حیات سالم و رشد نمودهای گوناگون ورزش پیش بینی شده. برای برگزاری مشغولیت‌ها و چهاربینی‌های ورزشی امکانیت‌های ضروری فراهم می‌آورند. راهبر دولت به مسئولین دستور دادند که بینای خوابگاه آموزگاران و قصر فرهنگ در مهلت 1 سال و مجموعه ورزشی، مهمانخانه، آشخانه و میدانچه‌های ورزشی برای بازی فوتبال، والیبال و بسکتبال در 2 سال آینده بنیاد گردیده مورد استفاده قرار داده شوند. تطبیق این لایحه‌ها و ادامه کارهای آبادانی و سازندگی در دهه قجاوک با رشد انفراساختار محل، بهتر گردیدن سطح خدمت‌رسانی‌های اجتماعی و فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی برای ساکنان مساعدت خواهد کرد. در دایره سفر کاری پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان در ناحیه دنغره 24 انشاءات اجتماعی و اقتصادی مورد استفاده قرار داده شد. از جمله 3 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی برای 1000 کودک، 4 کارخانه استحصالی با 63 جای کاری، 5 خانه استقامتی برای آموزگاران، مرکز خدمت‌رسانی، پول ماشینگذار در دهه سفیداب، مؤسسه تحصیلات میانه عمومی برای 1620 خواننده در 2 بست، خط آب نوشاکی برای 531 خواجگی، قصر فرهنگ و 2 میدانچه ورزشی به استفاده داده شدند. همچنین 16 کیلومتر راه داخل دهه سفیداب، 8 کیلومتر راه حدود دهه قجاوک و بینای علاوگی برای خوانندگان صنف‌های ابتدایی به استفاده داده شد. با تشبث صاحبکاران همت بلند ناحیه در مجموع 58 کیلومتر راه‌های دارای اهمیت محلی و جمهوریوی تعمیر و منفرش کرده شد. در دایره سفری کاری президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба вилояти хатлон дар ноҳияи ёвон, хӯросон, данғара ва шаҳри левакан бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як зумраи иншооти гуногун таъинот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи ёвони вилояти хатлон дар кӯчаи абдураҳмони ҷомеи ноҳия маҷмӯаи тиҷоратию хизматрасонӣ ва истеҳсолии 7 авранг ба истифода дода шуд. иншооти мазкур аз 2 ошёнаи болоӣ ва такхона иборат буда дар доираи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯст ҳикматулло муқимов таъмиру навсозӣ ва бунёд гардид. дар доираи дастур супоришҳои асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти маҳбуби кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо соҳибкорон тасмим гирифтем
дар ҳудуди ноҳияи Ёвон як маркази савдо бо ҷойгир намудани тамоми намуди хизматрасониҳо бунёд намоем. Бо ташкил намудани ин маҷмӯаи савдо мо қариб зиёда аз 100 нафар ҷойҳои корӣ ташкил кардем ва кӯшиш мекунем ки инчунин дар дигар минтақаи ноҳия ҳамчунин як иншооти барҳаво, ҳамчунин иншооте ки барои хизматрони мардум истифода шавад, сохта ба истифода диҳем. дар дохили иншоо дукони фурӯши армағонҳои миллӣ, сехи дузандагӣ, маркази омӯзишии забонҳо, маркази дилхушии кӯдакон, либосҳои миллӣ ва ғайра фаъолият менамояд. бо бунёди маҷмӯаи ҳафтавранг чандин гулдухтарон занони хонашин соҳиби кор шуданд. дар деҳот ҳамин гуна корхонаи дузандагӣ бунёд карда дар он ҷо мо зиёда аз 20 нафар шогирдонро ба ҳамин касбро омӯхтан дар рушди ҳунарҳои мардумӣ саҳм гузоштем. мо кӯшиш мекунем ки ҳунарҳои мардумиро равнақ бахшем. имрӯз бо ташаббус ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат дар бинои ҳафтавранг як сехи дузандагӣ кушода ба истифода дода шуд ки гулдухтарон ва занони хонашин рӯ оварданд ба дузандагӣ. боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар доираи 35-солагии истиқлолият ин ҳунари худро боз ҳам сайқал дода истодаем. ҳамчун як зан, ҳамчун як бонуи ҳунарманд ба пешвои муаззами миллат миннатдории худро баён мекунам ки имрӯз мо аз анамин касби худ ифтихор мекунем ва ҳунарҳои мардумиро боз ҳам сайқал медиҳем, идома медиҳем. ҳамзамон дар такхонаи бино коргоҳи истеҳсоли маҳсулотҳои қаннодӣ ва ошунаҳои якуму дуюм, марказҳои савдою хизматрасонӣ ва тарабхона ҷойгир шудааст. дар доираи ташаббусҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои миллӣ мо ҷавонони ҳунарманд миннатдории худро ба пешвои миллат мерасонем ки барои мо ҷавонон ҳаматарафа дастгирӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ба мо имтиёзҳои хуб пешбинӣ шудааст. имрӯз ман як ҷавони ҳунарманд дар ноҳияи Ёвон имрӯз мағозаи ҳунарҳои армухонӣ кушода истодаем. ман як ҷавони ҳунарманд миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонам ки мо ҷавононро ҳамавақт дастгирӣ менамояд. бо мавриди истифода қарор гирифтани маҷмӯаи тиҷоративу хизматрасонӣ ва истеҳсолии ҳафтавранг беш аз 100 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар доираи сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ёвон дар маҳаллаи Калфисабади ҷамоати деҳоти Ситораи Сурх варзишгоҳи нав ба истифода дода шуд. варзишгоҳ бо саҳми сокинони маҳаллӣ бунёд шуда барои рушди футбол ва ҷалби наврасону ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим заминаи муносиб фароҳам меоварад. мо имрӯз ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастуру роҳнамоиҳои ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як майдони варзишӣ ба истифода медиҳем. мо аз соли 2019 ин ҷониб бо ҳамроҳии мардуми баҳору номуси деҳаи Калфисабад ин майдони варзиширо сохтем. зиёда аз 50,000 квадратни метр роҳҳои байни қишлоқро мунфаршу бетонпӯш кардем. осорхонаву маҷлисгоҳ барои қишлоқ сохтем, обёрӣ кардем. пулҳои байни деҳаи худмонро ободу зебо гардондем. мо фахр мекунем бо ватани азизамон, мо фахр мекунем бо мардуми баҳору номуси деҳаи худмон ки аз як гиребон сар бароварда ба ободонии ватани азизи худмон, ба ободонии деҳаи азизи худмон камари ҳикмат бастаанд. майдони футбол мутобиқ ба меъёрҳои муқаррар гардида буда андозаи он 90 ба 60 метрро ташкил медиҳад. майдон бо сабзаи сунъӣ муҷаҳҳаз буда аввалин майдони дорои сабзаи сунъӣ дар вилояти Хатлон ба ҳисоб меравад. барои мухлисон ҷойҳои нишаст ва барои меҳмонон низ шароити зарурӣ муҳайё гардида бо насби низоми равшанидиҳӣ имкони баргузории машқу мусобиқаҳои футбол дар вақти шаб низ фароҳам оварда шудааст.
шумораи аҳолӣ дар деҳаи калфисабад 2500 нафар буда сокинон ба хусус ҷавонон аз дер боз ба футбол таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Дастаи футболи калфисабад соли 2025 дар мусобиқаи ҷумҳуриявии деҳа ба деҳа сазовори ҷойи сеюм гардида дар сатҳи вилояти Хатлон ва ноҳияи Ёвон мақоми аввалро соҳиб шуданд. ифтитоҳи чунин иншоот дар маҳаллаҳо бозгӯи таваҷҷӯҳи пайваста ба рушди варзиш ва фароҳамсозии шароити мусоид барои наврасону ҷавонон мебошад. Зеро рушди варзиш пеш аз ҳама аз маҳал оғоз ёфта, маҳз муҳайё намудани чунин майдонҳо метавонанд истеъдодҳои навро ба майдон оварда ҷавононро ба роҳи солими зиндагӣ раҳнамон созанд. бо мақсади татбиқи яке аз ҳадафҳои стратегияи мамлакат таъмину таҳкими истиқлолияти энергетикӣ дар зеристгоҳи барқии баландшиддати Ёвон 3 адад трансформатор бо тавоноии умумии 141 000 киловатт насб ва ба истифода дода шуданд. қаблан бинобар маҳдуд будани иқтидори трансформаторҳои амалкунанда махсусан дар мавсими тобистон ва зимистон дар таъмини аҳолӣ корхонаҳои саноатӣ ва дигар соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии ноҳия бо нерӯи барқ мушкилот ба миён меомад. ин ҳолат боиси маҳдуд гардидани истифодаи нерӯи барқ ва монеат дар рушди истеҳсолот ба хусус соҳаи саноат мегардед. дар доираи сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зеристгоҳи барқии Ёвон 225-10-6 киловолт ба истифода дода шуд. тавассути 6 адад хаттҳои барқии 35 киловолт ва 8 адад хаттҳои 6 киловолта дар зеристгоҳи барқӣ бо барқ таъмин мегардад. бо насби трансформаторҳои нав иқтидори техникии зеристгоҳ аз 80 000 киловатт то ба 221 000 киловатт расонида шуда имконияти таъмини устувору бо сифати нерӯи барқ ба тамоми бахшҳои иқтисодиёти ноҳия фароҳам омад. ҳамзамон хавфи сарбории аз ҳад зиёд ва садамаҳои техникӣ дар шабакаҳои барқӣ коҳиш ёфта эътимоднокии низоми таъминоти барқ ба маротиб беҳтар мегардад. дар муддати 12 сол аст ки дар инҷо кор ва фаъолият мекунам. мо дар инҷо як то трансформатори 141 000 насб намудем ва дар оянда фаъолияти худро ҷонон намуда дар таъминоти нерӯи барқ дар ноҳия самгузор бошем. бо ба истифода додани иншоот барои таъмини устувори нерӯи барқ ба аҳолии ноҳия даҳо корхонаҳои саноатӣ муассисаҳои иҷтимоӣ ва иншооти истеҳсолӣ заминаи боэътимод фароҳам оварда барои таъсиси иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ҷалби сармоя рушди саноатикунонии босуръати ноҳия ва беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии сокинони маҳал мусоидат менамояд. дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ва истиқболи шоистаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ корхонаи истеҳсоли оҳаки сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ғаюр индастрия воқеъ дар деҳаи дараги деҳоти ба номи Ҳасан Ҳусейнови ноҳияи Ёвон бунёд шудааст ба фаъолият оғоз намуд. ин корхона баҳри дар амал татбиқ намудани яке аз ҳадафҳои стратегияи мамлакат саноатикунонии босуръати кишвар сохта шуда дар он таҷҳизоти муосири истеҳсолӣ васл карда шудааст ки барои ба низом даровардани кори истеҳсолот мусоидат мекунад. мо соҳибкорон тасмим гирифтем ки дар доираи ҳадафи чоруми стратегияи мамлакат саноаткунонӣ бо суръати кишвар корхонаи истеҳсоли оҳак ба истифода диҳем. дар ин корхонаи истеҳсоли оҳак дар як шабонарӯз 300 тонна оҳак истеҳсол карда мешавад. дар як сол 100 000 тонна пешбинӣ шудааст. мо ният дорем ки оянда оҳаки босифат бароварда ба хориҷ содирот намоем. мо миннатдорем аз пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олии президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон ки ба соҳибкорон ин қадар имконияту шароит муҳайё карданд ки хеле корхонаҳоро сохта ба истифода метавонанд. маҳсулоте ки мо мерорем бо сифатҳои аъло мерорад ва дариҷаи олӣ маҳсулот мерорад. печи дарозандаи мо маҳсулоти хоми мо аз дохили кишвари худмон истеҳсол мешавад. аз бартариятҳои дигари корхона дар он аст ки печи корхонаи мазкур даврзананда ва худкор мебошад. коргоҳи мазкур бо харҷи беш аз 50 миллион сомонӣ аз тарафи соҳибкор Акбар Асадулло бунёд гардида пас аз ба фаъолият пардохтани он 200 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. дар доираи сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ҷамоати шаҳраки Ёвон
бинои осорхонаи кишваршиносии ноҳияи Ёвон мавриди истифода қарор гирифт. иншоот аз 9 толори намоишӣ ва як даҳлез иборат буда барои ташкили намоишгоҳҳои доимиву мавсимӣ ва муаррифии осори таърихӣ, бозёфтҳои бостоншиносӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва арзишҳои фарҳангии ноҳия пешбинӣ шудааст. осорхонаи таърихии кишваршиносии ноҳияи Ёвон 18 декабри соли 1993 таъсис дода шуда то ин ҷониб дар биноҳои мухталиф фаъолият намуда. бо баракати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби бинои асосӣ дар ҷамоати шаҳрки Ёвон кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ гардид. дар осорхона ашё ва нигораҳои таърихие мавҷуд мебошанд ки онҳо аз тариқ ва ҳаёти шахсони машҳури ин диёр нақл менамоянд. нигора ва ашёҳои дар осорхона мавҷуд буда инъикосгари таърих ва тамаддуни чандин ҳазорсолаи халқҳои дар ин диёр умр ба сар бурда мебошад. бинои осорхонаи кишваршиносии ноҳия бо мақсади ҳифз, муаррифӣ ва тарғиби таъриху фарҳанги миллӣ, инчунин нигоҳдорӣ ва ба тамошо гузоштани мероси гаронбаҳои таърихию фарҳангии ноҳияи Ёвон омода гардидааст. пас аз ба истифода додани иншоот 6 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. гӯшаҳои кулолгарӣ, сангтарошӣ, оҳангарӣ, наҷорӣ ки дар онҳо бозёфтҳои нодир нигоҳдорӣ мешаванд, давраҳои гуногуни ба сар бурдани одамонро дар минтақа бозгӯӣ мекунад. ҳоло дар осорхонаи кишваршиносии ноҳияи Ёвон зиёда аз 1500 нигораҳои нодир дар шароити хуб ҳифз карда мешаванд. дар асоси ковишҳои бостоншиносӣ дар ноҳия 129 мавзеи таърихӣ мебошад. хумҳо, кӯзаҳо, косаҳо ва дигар нигораҳои нодир аз ин минтақаи таърихӣ далолат мекунанд. ҳамзамон ду гӯшаи осорхона ба фаъолияти шахсиятҳои фарҳангӣ ва шоирони ноҳия бахшида шудааст. бинои мазкур бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ бо харҷи беш аз 1.2 миллион сомонӣ сохта шуда, корҳои таъмиру таҷдиди бино мутобиқи талаботи муосир ба анҷом расонида шудааст. дар доираи сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ёвон дар деҳаи даҳанаи деҳоти даҳана чойхонаи муосиру замонавӣ мавриди истифода қарор гирифт. ин бино дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватандӯсти маҳаллӣ Баҳриддин Ҷурахонов бунёд карда шудааст. имрӯз ободию созандагӣ дар деҳаи даҳана бо маром идома дорад. дар асоси дастур супоришҳои пешвои муаззами миллат, хеле ки имрӯз шумо шоҳид ҳастед, дар ин деҳаи даҳана аз тарафи соҳибкори мувофиқи ҳамин ноҳия Ҷурахонов Баҳриддин чойхонаи замонавӣ сохта барои мардум дар ҷашни 35-солагии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим кардааст. тамоми мардуми деҳоти даҳана имрӯз метавонанд ки тамоми тӯи маъракаҳои худро дар ин чойхонаи бошукӯҳ гузаронанд. инам ҳамаш дастгириҳои пешвои муаззами миллат мебошад ки имрӯз тамоми ноҳияи Ёвон ба ободию созандагӣ мардум рӯ овардааст. то кунун мардуми деҳа ба чунин чойхона ниёз доштанд. акнун бо бунёди ин бино имконият пайдо менамоянд ки маъракаҳои хонаводагии худро бо харҷи кам дар ин ҷо гузаронанд. чойхонаи мазкур имкон дорад то 200 нафар меҳмононро дар як вақт қабул намояд. дар ин ҷо барои сокинон ва меҳмонони ноҳия хизматрасонии ройгон ва дигар шароити мусоиди истироҳату фароғат фароҳам оварда шудааст. бо дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон имрӯзо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурӣ пешвозгирӣ, яъне 35-солагӣ бо маром пешрафтӣ созад. аз он ҷумла дар ноҳияи Ёвон яъне ба ин ҷашн тамоми роҳҳои маҳал асфалтпӯш карда шудааст. инчунин тамоми корҳои ободонӣ пешрафта истодааст. мо тамоми сокинони деҳаи даҳна ба пешвои миллат миннатдории худро баён мекунем. ин чойхона бо маблағи 3.5 миллион сомонӣ дар муддати 1 сол бо ҷалби мутахассисони маҳаллӣ бунёд карда шуд. бо фаъолият оғоз намудани он наздик ба 20 кас соҳиби ҷойи корӣ доимӣ гардиданд.
در دوره سفر کوری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون در ناحیه خراسان یک قطار انشاءات ساحه‌های اجتماعی و معارف مورد استفاده قرار گرفتند. نخست در دهه بندر دهات سرخ قلعه خط آب نوشابه و پلیزی به استفاده داده شد. این انشاءات برای ساکنان محل که تامین استوار با آب نوشابه و آبیاری زمین‌های کشاورزی برایشان از مسائل مهم به حساب می رود، واقعا هم رویدادی نظررس می باشد. خط نوی آب در دایره لایحه فعالیت در سمت تامین امنیت عضوقواری تاجیکستان بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد گردیده است. در تطبیق این تشبث صاحبکاران محلی برنامه عضوقواری جهانی برگ سبز و خود ساکنان محل سهم گذاشتند. مقصد اساسی لایحه تامین اهالی با آب نوشابه و فراهم آوردن شرایط مساعد برای آبیاری زمین‌های کورم میباشد، زیرا در شرایط ناحیه خراسان دسترسی منتظم به آب نه تنها به بهداشت زندگی اهالی بلکه به رشد کشاورزی و تامین امنیت عضوقواری نیز تأثیر مستقیم میرساند. نساز آبکشی با اقتدار 55 کیلووات در یک ساعت تا 160 متر مکعب آب را به بلندی 82 متر انتقال میدهد. درازی عمومی خط آبی کشیده شده 2450 متر را تشکیل می دهد. در این مسیر قبورهای دیامترشان 200 میلیمتر استفاده گردیدند. این خط آب با بیش از 600 خوجگی خدمت رسانیده همزمان امکانیت فراهم می آورد که تقریبا 200 گکتار زمینی کورم با آب تامین کرده شود. یعنی انشاءات مذکور تنها برای تامین اهالی با آب نوشابه نبوده، برای رشد بخش کشاورزی نیز اهمیت کلان دارد. جالب آن است که در تطبیق لایحه خود ساکنان محل نیز سهم نظررس گذاشتند. از 2450 متر خط قبوری کشیده شده 1560 متر از حساب اهالی بنیاد گردیده است. همچنین 500 متر خط سیمچوب گذرانیده شده برای تامین نیروی برق ترانسفورماتر اقتدارش 160 کیلووات نصب گردیده است. ساکنان از مورد استفاده قرار گرفتن این انشاءات روح بلند بوده آن را قدم مهم در بهتر نمودن شرایط زندگی و رشد اقتصادی دهه ارزیابی میکنند. همچنین در دهه لالازار دهات هلالی بینای الواگی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 15 مورد استفاده قرار داده شد. بینای نو از 8 صنف خانه عبارت بوده برای 192 جای نشست پیش بینی گردیده است. انشاءات با مبلغ زیاد از 550,000 سومانی ساخته شده است. مبلغ گذاری ساختمان اساساً با سهم ساکنان محلی و شخصان سخاوت پیشه انجام یافته است. یعنی بنیاد این مؤسسه نمونه روشن همبستگی اهالی در راه بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت فرزندان می باشد. با مورد استفاده قرار گرفتن بینای نو خوانندگان مؤسسه اکنون امکان بیشتر دارند که در صنفخانه های مناسب و برهوا تحصیل نمایند. امروز در این دهه صدها نفر خواننده در مؤسسه تعلیمی تحصیل می کنند و برای آنها مهیا گردیدن شرایط مساعد می تواند با بلند شدن صفت تعلیم، اشتراک فعالتر در روند درس و رشد قابلیت‌های آنها مساعدت نماید. ساکنان محل نیز افتتاح بینای نو را همچون دستگیری مهم از ساحه معارف ارزیابی نموده سهم صاحبکاران و شخصان سخاوت پیشه را در بنیاد آن مهم می‌دانند. در مرکز ناحیه خراسان باشد برای کودکان سنی تا مکتبه و رشد قابلیت‌های آنها یک انشاءات دیگر مرکز رشد انکشاف کودک به استفاده داده شد. بینای مرکز با طرح زمانوی ساخته شده از 4 صنف خانه عبارت می باشد. برای قبول 96 کودک شرایط مهیا گردیده است. در نزد مرکز اینچنین تالاری خانش موجود است که برای رشد شوق و ذوق کودکان به کتاب و دانش و تشکل ملکه‌های معرفتی آنها پیش بینی شده است. مرکز از جانب وزارت مالیه جمهوری تاجیکستان و گروه تطبیق لایحه انکشاف بروقتی کودکان برای گسترش سرمایه انسانی در تاجیکستان بنیاد گردیده است. در صنفخانه‌ها میز و کرسی‌های زمانوی جایگیر بوده محیط تعلیمی با طلبات رشد کودکان مطابق کرده شده است. برای کودکان تمام شرایط ضروری فراهم گردیده است تا آنها در محیط مناسب دانش گرفته قابلیت‌های خود را انکشاف
инкишоф диҳанд. маркази мазкур на танҳо бинои нав балки муҳити нав барои рушди кӯдакон мебошад. дар ин ҷо кӯдакон метавонанд ҳамзамон бо омӯзиш, хондан, муошират ва иштирок дар фаъолиятҳои гуногун малакаҳои худро инкишоф диҳанд. ифтитоҳи маркази рушди инкишофи кӯдак дар ноҳияи Хуросон барои падару модарон низ имконияти хубест то фарзандони худро дар муҳити муосир ва бо шароити муносиб ба таълим фаро гиранд. дар идомаи корҳои созандагӣ дар ноҳияи Хуросон дар деҳаи Кохӯи деҳоти Фахробод бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 34 мавриди истифода қарор дода шуд. бунёди иншооти мазкур низ ба иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти фароҳам овардани шароити муносиб барои таълиму тарбияи насли наврас ва рушди инфрасохтори соҳаи маориф рабт дорад. бинои нав аз 2 ошёна ва 12 синфхона иборат буда барои 576 ҷойи нишаст дар 2 баст сохта шудааст. бинои нави муассисаи таълимӣ бо саҳми сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ ба маблағи зиёда аз 1 млн 700 000 сомонӣ бунёд шудааст. акнун дар муассиса имкони қабули шумораи бештари хонандагон муҳайё гардида раванди таълим дар 2 баст бо шароити муносиб ба роҳ монда мешавад. ҳамчунин дар деҳаи Ориёни деҳоти Фахробод бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 56 ифтитоҳ гардид. бунёди иншооти мазкур бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии бевоситаи сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ анҷом дода шудааст. барои аҳолии деҳа бахусус хонандагону падару модарон мавриди истифода қарор гирифтани ин бино воқеан муҳим мебошад, зеро муассисаи таълимӣ дар маҳал яке аз марказҳои асосии ҳаёти иҷтимоӣ ба ҳисоб меравад ва фароҳам овардани шароити муносиб дар он ба рушди тамоми ҷомеа таъсир мерасонад. бинои иловагии муассиса аз 2 ошёна ва 12 синфхона иборат буда барои 576 хонанда дар 2 баст бо маблағи зиёда аз 1 млн 800 000 сомонӣ бунёд гардидааст. бинои нав бо фароҳам овардани ҷойҳои иловагии нишаст имкон медиҳад ки масъалаи норасоии синфхонаҳо бартараф гардида шумораи бештари хонандагон ба таълим фаро гирифта шаванд. сокинони деҳаи Ориён ифтитоҳи бинои иловагии муассисаро тӯҳфаи арзандаи ҷашни истиқлоли давлатӣ арзёбӣ мекунанд, зеро беҳтарин тӯҳфа ба насли наврас фароҳам овардани шароити хуб барои таҳсил ва донишомӯзӣ мебошад. дар партави таваҷҷӯҳи роҳбарияти ҳукумати кишвар ба рушди соҳаи варзиш ва фароҳам овардани шароити машқу тамрин барои ҷавонону наврасон дар деҳаи хуррамдеҳи ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Леваканд майдончаи муосири болопӯшидаи варзишӣ барои дӯстдорони футболи хурд сохта ба истифода дода шуд. иншооти мазкур дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ифтитоҳ гардида, минбаъд наврасону ҷавонони ин деҳот метавонанд дар чунин шароити мусоид ба бозиҳои варзишӣ машғул гарданд. тибқи иттилои дода шуда майдончаи муосири варзишӣ дар ин деҳа бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Леваканд, палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби соҳибкорони боҳиммати деҳаи хуррамдеҳ бунёд гардида армоғони ҷашнӣ дар рӯзҳои таҷлил барои сокинон аст. дар идомаи чунин бунёдкориҳо ба истиқболи арзанда аз 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳи хоси роҳбарияти ҳукумати кишвар ба рушди маориф ба хусус соҳаи томактабӣ ва бо мақсади ҷалби бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ дар деҳаи гурдондеҳи ҷамоати деҳоти гулистони шаҳри Леваканд муассисаи таҳсилоти томактабӣ бо фарогирии 100 нафар кӯдакон бунёд гардида дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. ин муассиса аввалин кӯдакистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти гулистон маҳсуб меёбад ки дар партави дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат ҷиҳати фарогирии фоизи бештари кӯдакон ба таҳсилоти томактабӣ бунёд гардида ҳуҷраҳои барҳаво, роҳраву утоқҳои корӣ бо таҷҳизоти муосир, асбобу ашёи зарурӣ таъмин гардидааст ва минбаъд фарзандони сокинони деҳаи гурдондеҳ дар чунин шароити мусоид ба таҳсилоти томактабӣ ҷалб мегарданд.
дар доираи сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи данғара ва дар арфаи таҷлил аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи тоҷмаҳали ҷамоати деҳоти Лаҳур майдончаи варзишии мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Майдончаи нави варзишӣ бо ташаббус ва иқдоми соҳибкори маҳаллӣ Эмомалӣ Кенҷазода бунёд гардида ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сатҳу сифати баланд сохта шудааст. Ин иқдоми соҳибкори маҳаллӣ намунаи равшани саҳмгузорӣ дар ободонии маҳал ва фароҳам овардани шароити мусоид барои машқу тамрини ҷавонону наврасон ба ҳисоб меравад. майдончаи варзишие ки имрӯз сохта ба истифода дода шуд имкон медиҳад ки истеъдоде дар ана ҳамин макон пайдо шавад ва номи ин деҳаро дар арсаи вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ боло бардорад. мавриди зикр аст ки барои рушди тарбияи ҷисмонӣ ва оммавигардонии варзиш дар деҳаи Тоҷмаҳал минбаъд имкониятҳои бештар фароҳам омада ҷавонону наврасон метавонанд дар вақти холигии худ ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шаванд, маҳорати варзишии худро такмил диҳанд ва дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун фаъолона иштирок намоянд. ҷавонону сокинони деҳа аз бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтани майдончаи варзишӣ изҳори сипос намуда таъкид карданд ки чунин иқдомҳо барои ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш, тарзи ҳаёти солим ва дур нигоҳ доштани онҳо аз омилҳои номатлуб нақши муҳим доранд. тавре таъкид гардид дар ноҳияи Данғара солҳои охир ба рушди соҳаи варзиш ва таҳкими заминаи моддию техникии онҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад. дар натиҷаи татбиқи тадбирҳои созанда имрӯз дар ҳудуди ноҳия 122 майдончаи варзишӣ, 34 толори варзишӣ, 3 варзишгоҳ ва 1 маҷмӯаи варзишӣ фаъолият менамояд. дар доираи сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ноҳияи данғара дар маҳаллаи ҳафтуми ҷамъати шаҳрак маркази савдову хизматрасонӣ ба истифода дода шуд. бинои мазкур бо тарҳи замонавӣ бунёд гардида аз 3 ошёна иборат мебошад. дар ошёнаи якум маркази савдо, дар ошёнаи дуюм толори арӯсӣ ва кошонаи ҳусн, дар ошёнаи сеюм бошад хонаи истиқоматӣ ҷойгир аст. ин маркази бошукӯҳ аз ҷониби 2 нафар соҳибкорзани маҳаллӣ сохта шудааст ки айни замон дар он 8 нафар бонувон соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. ба фаъолият оғоз намудани онро барои ҷалби сокинон ба ҷойи кор ва фароҳам гардидани шароити арзандаи хизматрасонӣ ҳамзамон дар ободонии як гӯшаи маркази ноҳия хеле муҳим арзёбӣ намуданд. ҷабҳаи бузурги созандагиву ободонӣ дар доираи нақшаву ҳадафҳои муайяншуда ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара минбаъд низ идома ёфта барои рушди иқтисодиву иҷтимоии ноҳия ва боз ҳам зебо гаштани симои маркази ноҳия ва деҳоти он тамоми тадбирҳо андешида мешавад. идомаи ахбор. давоми 35 соли истиқлоли давлатӣ таҳти сиёсати созандаву бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Ёвон, Хуросон, Данғара ва шаҳри Леваканд корҳои ободониву созандагӣ ва рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ вусъати тоза гирифта, симои онҳо ба таври назаррас дигаргун гардидааст. ҳамзамон истифодаи самараноки замину об ва таҷрибаи кишоварзон боиси афзоиши истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ гардида дар таъмини бозори дохилӣ, рушди иқтисоди маҳаллӣ ва таҳкими амнияти озуқавории кишвар саҳми назаррас мегузорад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. истифодаи оқилонаи заминҳои корами обӣ ва лалмӣ, мукаммал шудани таҷриба, интихоби зироати ба иқлим мутобиқ ва муҳимтар аз ҳама иҷрои дастуру роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон додааст ки дар ноҳияи Данғара нишондиҳандаҳои рушд таъмин карда шавад. дар 7 моҳи соли 2026 маҷмӯи маҳсулоти умумии кишоварзӣ дар ноҳияи Данғара ба 1 миллиарду 702,1 миллион сомонӣ баробар гардида, суръати рушд ба андозаи 8,6% таъмин гардидааст. ҳамаи ин дастовардҳо, ҳамаи ин нишондиҳандаҳое ки имрӯз ба назар мерасанд дар зери роҳнамоиҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки заминро дар худи деҳқон вобаста карда шудааст ва деҳқон имрӯз як ҳосили дилхоҳро ба даст меорад. деҳқон метавонад ки бе ягон монеа, бе ягон чунучаро то 3 ҳосила ба даст меорад. мардум рӯ ба бозор кам ниҳодааст, чунки
خودشون استحصال میکنن، طلبات خودشون قانع میگردونن. از دایره زیادتیش به بازار پیشنهاد کرده معتدل نرخ را تامین مینماید. در ناحیه دنغره که در مساحت وسیع زمین‌های آبی و للمی غله‌دانگی کشت کرده می‌شود، امسال نیز دورنمای کشت زیاد و از 24328 گکتاری کشت گردیده حاصل دلخواه به دست آوردند. اقلیم مساعد، روزهای سرشماری آفتابی و موجودیت زمین‌های للمی برای پرورش پولزی در ناحیه دنغره امکانیت مساعد فراهم آورده است. امسال در 10 هکتار ما کشت پولزی کردیم، اونقدر بد نیست، حاصل نداره. سالهای گذشته تا 22 کیلو تربوز میگرفتیم. با سودا برآوردن تنخیص نمیکشن، همین سر زمین آدما اومدن میبرن. یکم نمود دورگی نیست. یه دوره همقدر حاصل نه بلازت میشه. ما از جناب عالی می‌نداریم که زمین‌ها رو ما داده ما کشتگردان میکنیم، حاصل نه میگیریم. جای پولزی در جو گندم میکنیم، نخود میکنیم، حاصلای نه میگیریم. اگر استفاده تجربه پیشقدم و رعایت قاعده‌های اگروتکنیکی برای بلند برداشتن حاصلنوکی پولزی در زمین‌های للمی ناحیه دنغره مساعدت کرده باشد، با دوره به دوره جایگزینی زراعت در زمین‌های للمی کشاورزان موفقیت‌ها را افزون می‌سازند. در حدود جماعت دیوتلور زیاده 4305 گکتار زمین‌های کورم للما موجود است که زیاده 130 گکتار آن رو پلک زراعت‌های پولزی میکنیم. دهقانا در حدود جماعت میکنن، هم برای زندگی خودشون هم برای فروش بازار پیشنهاد میزاجان میکنن. در حدود جماعت بغیر پولزی با گندم میکاریم، جو زراعت‌های پولزی کشت کار میکنن، برای منفعت خود و باقی مانده را به بازار پیشنهاد میکنن، از اون فایده به دست میبرن. ما ندارگی خود را با اساسگاه اصول وحدت ملی پیشوای معظم ملت میرسانیم که در اختیار دهقانای ما، در اختیار ما زمین رو وابسته کرده، دهقانمون در زمین‌ها کار میکنیم. زندگی مردم حدود جماعت لور اکثرا از حساب کشت و کار دهقانی است. حالا در زمین‌های وسیع آبی نیز پولزی مخصوصاً تربوز فراوان است. در موسم جمع‌آوری حاصل طلبات به تربوز ناحیه دنغره زیاد می‌گردد. سرخریدار بودن تربوز برای کشاورزان نیز اهمیت اقتصادی داشته با زیاد گردیدن درآمد خواجگی‌ها مساعدت می‌کند. تربوز دنغره برای فروش به بازارهای دیگر منطقه‌ها نیز پیشنهاد می‌گردد. اومده نمو دنغره تربوز دنغره را میبریم. تربوزشون بخواد شیرینه، مقصد مزه‌دار. در یک روز 2 مرتبه مقصد تربوز گرفته میبریم. در 7 ماه سال جاری نیز نشان دهنده های این بخش ساحه کشاورزی ناحیه دنغره تمایل افزایش دارد. در ناحیه دنغره پرورش سبزوات، لوبیاگی‌ها، پولزی و جواری مکئی دان توسط کشتی تکراری وسیع کرده شدند. این به اهالی امکان می‌دهد که در فصل‌های گوناگون سال با محصولات تر و تازه تأمین باشند. کشتی تکراری که 3500 گکتار را در ناحیه تشکیل می‌دهد، در مهلت معین انجام داده شده. کشاورزان برای نگهبانی میدان‌ها چاره‌های ضروری می‌اندیشند. یک قطعه زمین 3 حاصل گرفتن ممکن است. 150 تن و 200 کیلو کاتشکا حاصل نکته جمع کردیم. در همین مقدار 5 گکتار همون کارتوشکا ما جوان مارکا کشتی تکراری کردیم. بعد این کدام ما حرکت میکنیم که انا دومونه 2 گکتار پیاز دیگه کشتی تکراری در همین سنتیابر بعد ما بشونیم. کشتی تکراری یکی از راه‌های مهمی بلند برداشتن ثمره‌ناکی اقتصادی ساحه کشاورزی در ناحیه دنغره میباشد. آن امکان می‌دهد که زمین‌های کشاورزی در دوام سال بیشتر استفاده شده از 1 گکتار 2 یا زیاده حاصل گرفته شود. خواجگی‌های دهقانی جماعت 1.7 گکتار رو گرمخانه‌ها تشکیل می‌دهند. حاصلناکی بودرینگ دیگه چخیر رسیده در یک بوته الکی 14-15 تا بودرینگ رسیده است. در جماعت دیهاتی پوشین محصولات ساحه کشاورزی انگور،
гандум, ҷав, зағир, мазҳар, сабзавотҳои барвақтӣ ба фурӯш бароварда мешаванд. аз ин ҳисоб сатҳи зиндагии шаҳрвандон хеле беҳтар мегардад. самараи иқтисодии кишти такрорӣ пеш аз ҳама дар зиёд шудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ, афзоиши даромади хоҷагиҳо, истифодаи самараноки замин, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар шудани таъминоти бозор бо маҳсулоти кишоварзӣ мусоидат мекунад. кишти аввал пиёз доштем, ҳосилнокӣ хуб шид. хай ҳамин 84 содиқ зиёда 50 тонн пиёз гирифтем. пиёз чиндем, ба бозор бурдем, ба нархи дастрас пешниҳод кардем. кишти такрорӣ сабзӣ ки моҳои ноябр сабзиро ҷамъ, моҳои декабр бо ғалладона кишт кардем. мо меҳнат мекунем, маҳсулот босифат меша, меоянд аям сари заминҳо мебаранд. меҳнат кардӣ, коркар кардӣ, ҳосили хуб ба даст меорӣ. дар баробари зиёд гардидани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз ҳисоби заминҳои васеъ ба истеҳсоли маҳсулот аз қитъаҳои назди ҳавлигӣ низ дар ноҳияи Данғара таваҷҷӯҳ равона мегардад. ман Раҳимова Зебунисо, истиқоматкунандаи ноҳияи Данғара, деҳаи Маликова. мо занони хонашин ки ҳастем, хай дар ҳами агаротҳои худмон меҳнат мекунем. ина иш ҳамсоям ки ҳаста, ина меҳнати худчайна баровардай, меҳнати худмона мекунем, мехӯрем зимистонда. истифодаи самараноки ин қитъаҳои замин имкон медиҳад ки сокинони ноҳияи Данғара эҳтиёҷоти оилаи худро бо маҳсулоти тару тоза таъмин намуда, ҳамзамон маҳсулоти иловагӣ барои фурӯш ва захира кардан истеҳсол намоянд. деҳқонони ҷамоати деҳоти Сангтуда тавонистанд ки дар майдони 250 гектар аз қабили тарбуз, сабзи, лӯбиёгиҳо ва дигар навъҳои сабзавот парвариш намуда ва ҳосили дилхоҳро ба даст оварданд ва ин ҳам метавонад барои қонеъ гардондани эҳтиёҷоти мардум мусоидат намояд. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сангтуда дар майдони 580 гектар кишти пунбадониҳо гузаронда шудааст. нашунамои пахта хеле хуб ба назар мерасад. кишоварзони ноҳияи Данғара бо истифода аз кишти асосиву такрорӣ, интихоби дурусти зироат ва риояи қоидаҳои агротехникӣ дар як сол то 3 маротиба ҳосил мегиранд. махсусан захираи картошка, пиёз, сабзӣ, меваҳои хушк, помидори консервашуда ва дигар маҳсулот аз қитъаҳои назди ҳавлигӣ хароҷоти оилаҳоро кам намуда, ин кор дар ҳар як оила ба як амали ҳатмӣ ва маъмулӣ табдил ёфтааст ва муҳимтар аз ҳама, сокинон дар иҷрои дастуру роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти захирасозии маҳсулот барои 2 сол натиҷаҳоро афзун месозанд. нами маҳсулото ки дар ҳамин ҷо дидем ҳамаш маҳсулоти худмон аст. сатҳи зиндагии мо пишти ҳамин замин аст. мо қатъи келинову оила мо ҳамин заминда кор мекунем. ҳай чорво дорем, бо чорво қатъи сару кор мегирем. дар оилаи мо зиёда 15 нафар қатъи мисол келину навасаву набировумон ҳамида зиндагӣ ка мисол ҳисоби ҳамин участкаи назди ҳавлигии худмон захирамона 3 сола замистонда захирамона мекунем. бо мисол иса ба бозоро ба мағозаҳои ба ҳамин халқ фурӯшда мебурем. пахтакорӣ низ яке аз самтҳои муҳими соҳаи кишоварзии ноҳияи Данғара ба ҳисоб меравад. имсол дар ноҳияи Данғара ба кишти зери пилёнка таваҷҷӯҳ бештар зоҳир гардид. пахтакорӣ дар ноҳияи Данғара барои таъмин намудани корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва баландбардоштани даромади хоҷагиҳои деҳқонӣ аҳамияти калон дорад. аз ин рӯ истифодаи технологияҳои нав аз ҷумла парвариши пахта дар зери пилёнка яке аз роҳҳои муҳими рушди соҳаи кишоварзӣ дар ноҳияи Данғара маҳсуб меёбад. пахтаи мо назар ба пурнагӣ хеле исол беҳтар аст. мумкин ҳосилнокии мо айси синтри боло боша кам нест. мо тухми хуб интихоб кардем, гармиам фоидаро надод ва озуқавориша сари вақт таъминот кардем. боғдорӣ низ яке аз соҳаҳои муҳими кишоварзии ноҳияи Данғара ба ҳисоб рафта дар таъмини аҳолӣ бо меваю ангур ва баландбардоштани иқтидори иқтисодии ноҳия саҳми назаррас дорад. шароити мусоиди иқлимӣ, заминҳои ҳосилхез ва меҳнати пурмаҳсули деҳқонон барои рушди боғдорӣ имкониятҳои васеъ фароҳам овардаанд. ҳамин хоҷагӣ фарзандома хонондам, зиндагима бурдам, ягон залал заҳмат надидам, фоида дидам, фарзандора илми олӣ додам,
مهنت کردم تا حاضر این جانب تمام انگوری که در تاجیکستان هست به درجه عالی میشه. ماشینا خودشون میان اهمی سر زمین رو میبرن، هم درآمده هم تامین بزرگو که یا درخت بشنونی و بخی او را پابل نکنی، نگاه و بین نکنی، نمیبینی فایده. در ناحیه دنغره مساحت باغ‌های میوه دهنده سال تا سال زیاد گردیده پرورش انگور، سیب زردآلو، انار شفتالو، آلو گیلاس و دیگر نوع‌های میوه براه مانده شده است. میوه‌های استحصال شده نه تنها طلبات اهالی محلی را تامین می‌کند، بلکه یک قسمی آنها به بازارهای دیگر شهر و ناحیه‌ها و به خارج کشور نیز صادرات می‌گردد که این نشان دهنده در 7 ماه سال جاری به 1197 تن برابر گردیده است. سال‌های اخیر در ناحیه دنغره با بنیاد باغ‌های اینتنسیوی و استفاده اصول‌های معاصر پرورش درختان میوه دهنده توجه مخصوص ظاهر کرده می‌شود. استفاده نهال‌های خوش‌صفت، آبیاری درست، مبارزه بر ضد حشرات و کسلی‌ها و نگاهبینی سریوقتی باغ‌ها برای بلند گردیدن حاصلناکی مساعدت نموده است. رشد باغداری در ناحیه دنغره برای تأسیس جایهای نوی کاری، بهتر شدن سطح زندگی اهالی و افزایش حجم استحصال محصولات کشاورزی مساعدت نموده است. مهنت صافدلانه باغداران و استفاده تجربه پیشقدم امکان داده است که باغداری در ناحیه دنغره باز هم رشد نموده به منبع فراوان میوه‌های خوش‌صفت تبدیل یابد. امسال نیز باغداران ناحیه دنغره با استفاده از نهال‌های خوش‌صفت مساحت باغ را 20 هکتار زیاد نمودند. آمار مقایسوی از افزایش نظررس میوه انگور نیز گواهی می‌دهد. ذخیره کافی خوراک چاروا یکی از عامل‌های مهم رشد ساحه چاره‌داری به حساب می‌رود. به حالت 1 آگوست سال جاری در ناحیه دنغره 89311 سر چاره‌های کلان، 5,640,028 سر گوسفند و بز و 6,634 سر اسب پرورش می‌شود که با مقصد تأمین آنها با خوراک همساله به مسئله جمع‌آوری و ذخیره نمودن آن دقت مخصوص داده می شود. در این برابر با وسیع بودن مساحت کشتی غله‌دانگی ها دیگر شهر و ناحیه های مملکت نیز از حساب زمین های ناحیه دنغره خوراک چاروا را دسترس و ذخیره می کنند. با فراهم آوردن ذخیره کافی محصولناکی چاروا زیاد شده، استحصال گوشت، شیر و دیگر محصولات چاره‌داری نیز بیشتر شده است. در آینده نیز با استفاده ثمرناک ذخیره موجوده و زیاد نمودن میدان کشتی زراعت‌های خوراک چاروا، امکانیت‌های رشد چاره‌داری در ناحیه دنغره باز هم بهتر می‌گردد. کشاورزان ناحیه دنغره با زحمت صافدلانه، تجربه نمونوی و سرمشق فعالیت قرار دادن دستور و سپارش‌های راهنمونسازی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با دستاوردهای نظررس نائل گردیدند. بلند گردیدن حجم استحصالات، استفاده ثمرناک زمین، گرفتن چند حاصل از یک قطعه و جاری نمودن اصولهای معاصر پرورش برای تأمین فراوانی بازار استعمالی و تحکیم امنیت عضوقواری زمینه استوار فراهم آورده است. 35 سال استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان برای مردم کشور دوره مهمی بنیادکاری و سازندگی، تحکیم پایه‌های دولتداری و فراهم آوردن شرایط ارزنده زندگی به شمار می رود. در این دوره تحت سیاست سازنده و دوربینانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در تمام گوشه و کنار مملکت روند آبادانی و بنیادکاری به مرحله نو وارد گردید. مخصوصاً با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی به هر گوشه مملکت نظر افکنیم، نشانه های این پیشرفت را می توان به خوبی مشاهده کرد.
ساخته شدن راه و پل‌ها، مؤسسه‌های اجتماعی، مکتب‌ها، کودکستان‌ها، کارخانه‌های استحصالی، مرکزهای خدمت‌رسانی و دیگر انشاءات مهم سیمای شهر و ناحیه‌ها را تغییر داده برای بهتر گردیدن سطح زندگی مردم زمینه مساعد فراهم آورده است. ناحیه یاوان نیز در این مسیر سازندگی قدم‌های استوار می‌گذارد. در سالهای صاحب استقلالی در ناحیه با اشتراک مقامات محلی، صاحبکاران و ساکنان محلی کارهای زیادی آبادانی و بنیادکاری انجام یافته. امروز یاوان همچون یکی از ناحیه‌های رشد یابنده مملکت به مرحله نوی پیشرفت وارد شده است. بخصوص به مناسبت 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه تطبیق یک سلسله کارهای سازندگی و بنیاد انشاءات گوناگون وسعت تازه گرفته است. بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود ناحیه یاوان 498 عدد انشاءات‌ها به نقشه گرفته شده بودند که تا این جانب زیاده از 649 انشاءات‌ها را مورد استفاده قرار دادیم. از روی نقشه باشد 130% نقشه تازه‌کرده را در بر می‌گیرد. امروزها در حدود ناحیه بیش از 50 انشاءات‌های دیگر در مرحله انجام‌یابی قرار دارند. از جمله 30 مؤسسات تحصیلات عمومی در نزد بیناهای آنها بیناهای ایلوگی ساختمانشان با مرام ادامه داشته و اکثریت آنها در حالت انجام‌یابی قرار دارند. در هر یک گوشه و دیاری وطن از جمله در دهات‌های حدود ناحیه یاوان در کوچه‌ها، ساختمان‌ها و کارهای آبادانی تازه‌سازی با مرام ادامه دارد. اینچنین در شهرهای یاوان، رودکی، دوشنبه زیاده از 31 کیلومتر راه‌ها پورا منفرش کرده شد و شهرهای یاوان وحده نورک باشد در مسافه 18 کیلومتر پورا منفرش کرده شد و در حدود شهرک یاوان زیاده از 5 کیلومتر راه‌ها پورا منفرش کرده شده و با صفت بلند این روزها در استفاده بر قرار دارد و در دیگر انشاءات‌ها این روزها کارهای ساختمانی با مرام ادامه دارد. از شماره عمومی انشاءاتی به استفاده داده شده یک قسم مهم به ساحه‌های استحصالی و اجتماعی راست می‌آید. در ناحیه انشاءات استحصالی و صنعتی، مؤسسه‌های تعلیمی، انشاءات تامین آب نوشاکی، مؤسسه‌های تندرستی، انشاءات ورزشی، بیناهای بلند آشیانه استقامتی با مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، بیناهای معموری و دیگر انشاءات انفراساختاری بنیاد گردیدند. همه این ساختمان‌ها با یک هدف مهم فراهم آوردن شرایط بهتر زندگی برای اهالی و رشد باثبات ناحیه روانه شدند. یکی از سمت‌های مهم سیاست اجتماعی دولت رشد ساحه معارف می باشد. امروز در ناحیه یاوان نیز برای فراهم آوردن شرایط مناسب برای تعلیم و تربیت نسل نورس تدبیرهای مشخص عملی می شوند. ساختمان بیناهای ایلاوگی مؤسسه‌های تعلیمی ادامه داشته صدها صنفخانه‌های دیگر بنیاد گردیدند. این تدبیر برای کاهش دادن سرباری مؤسسه‌های تعلیمی و بهتر شدن شرایط تعلیم زمینه می‌گذارد. در برابر این بر رشد زینه تا مکتبی تعلیم و تربیت نیز توجه بیشتر ظاهر می شود. عین حال در مؤسسه‌های تا مکتبی و مرکزهای انکشاف کودکان هزاران نفر کودکان تا 7 ساله به تعلیم و تربیت تا مکتبی فرا گرفته شدند. امروز باعث افتخار و سرفرازی هر یک ساکن تاجیکستان است که ما در فضای تنج و آرام و آسوده تاجیکستان عزیز تجلیل از جشن بزرگ و مقدس 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان می نماییم. افتخارمند و سرفراز از آنیم که امروز تاجیکستان ما سرور دارد، راهبر دارد که توانسته است در دوام 35 سال استقلالیت نه تنها یک دولت سازد بلکه تاجیکستان را همچون یک دولت صاحب فرهنگ، صاحب تمدن، دولت آزاد و صاحب استقلال به جهانیان معرفی نماید. در واقع امروز تمام ساکنان ناحیه یاوان در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های کشور از آن سرفرازند که برایشان تمام شرایط استراحت و فراغت و کار و زندگی مهیا گردیده است. البته رشد محل تنها به بنیاد مؤسسه‌های اجتماعی محدود نمی شود. رشد اقتصادی بخصوص صنعت و استحصالات عامل مهم تامین جایهای نو کاری و بلند برداشتن اقتدار اقتصادی ناحیه می باشد. در این سمت نیز مسئولین و صاحبکاران ناحیه یاوان امکانیت‌های موجوده را مقصدناک استفاده می‌برند. عین حال در ناحیه 63 کارخانه صنعتی فعالیت داشته 70 نامگوی محصولات استحصال می‌نمایند. از این شماره 25 کارخانه به استحصال محصولات ساختمانی مشغول است.
ин нишондиҳанда аз он шаҳодат медиҳад ки истеҳсолоти ватанӣ дар ноҳия тадриҷан рушд карда ҳиссаи маҳсулоти истеҳсоли маҳаллӣ дар бозор бештар мегардад. дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ноҳия ба 934 миллиону 369,7 ҳазор сомонӣ расидааст. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 110,1% ташкил дода, ҳаҷми истеҳсолот нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 85 миллиону 601 ҳазор сомонӣ афзоиш ёфтааст. дар ҳамин давра барои рушди истеҳсолот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ 5 корхонаву коргоҳи истеҳсоливу саноатӣ бунёд гардида, барои сокинон имкониятҳои нави фаъолияти меҳнатӣ фароҳам оварда шудааст. пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон саноатикунонӣ бо суръатро ҳамчун омили асосии таъмини устувори иқтисодиёт, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳолии мардум эълон доштанд. дар ин замина ноҳияи ёвон ҳамчун флагмани саноатии тоҷикистон дар сафи пеши иҷрои ин дастурҳои ҳаётан муҳим қарор дорад. дастовардҳои муҳими саноатӣ дар ноҳияи ёвон бо истифода аз захираҳои бои табиӣ, мавқеи қуллаи географӣ ва нерӯи созандаи инсонӣ дар солҳои охир ба пешравиҳои назаррас ноил гардид. ёдовар мешавем ки дар ҳудуди ноҳияи ёвон корхонаҳои азими саноатӣ аз ҷумла соҳаи химия, истеҳсоли масолеҳи сохтумонӣ, семент, гач кардон, ғура гач, ширеши сохтумонӣ, оҳаки сохтумонӣ, аз саноати сабук бошад корхонаҳои коркарди пахта, бофандагӣ ва корхонаҳои хурди кишоварзӣ бо маром фаъолият доранд. соҳибкории созанда имрӯз ба яке аз омилҳои муҳими рушди маҳал табдил ёфтааст. соҳибкороне ки дар рушди истеҳсолот, сохтумон, хизматрасонӣ ва ободонии маҳал саҳм мегузоранд, дар баробари рушди фаъолияти худ ба пешрафти иқтисодиву иҷтимоии ноҳия низ мусоидат менамоянд. ҳамзамон сохтумони биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ бо марказҳои савдо ва хизматрасонӣ низ ба тағйири симои шаҳраку маҳаллаҳои ноҳия мусоидат намуда истодааст. имрӯз дар ҷойҳое ки солҳои пеш заминҳои холӣ ё иншооти фарсуда қарор доштанд, биноҳои нав, марказҳои хизматрасонӣ ва иншооти муосир қомат меафрозанд. ин дигаргуниҳо танҳо симои зоҳирии ноҳияро тағйир намедиҳад, балки ба рушди хизматрасонӣ, фароҳам шудани ҷойҳои нави корӣ ва дастрасии бештари сокинон ба хизматрасониҳои гуногун мусоидат мекунад. имрӯз сокинону соҳибкорони ноҳияи ёвон бо ҳисси баланди масъулияти ватандорӣ дар корҳои ободониву созандагӣ фаъолона иштирок намуда, ҳар як кӯчаи обод, ҳар як бинои нав, ҳар як коргоҳи истеҳсолӣ ва ҳар як иншооти иҷтимоиро натиҷаи заҳмати дастаҷамъона ва ҳамбастагии мардум меҳисобанд. кишоварзӣ яке аз самтҳои муҳими иқтисодиёти кишвар ба шумор рафта, дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ғизоӣ, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва таҳкими амнияти озуқаворӣ нақши муҳим дорад. дар тоҷикистон бахусус дар ноҳияҳои дорои имкониятҳои мусоиди табиӣ ва заминҳои ҳосилхез рушди ин соҳа ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дорад. ноҳияи ёвон низ бо истифода аз имкониятҳои мавҷудаи табииву истеҳсолӣ сол ба сол иқтидори кишоварзии худро тақвият бахшида, истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро афзоиш медиҳад. фаъолияти самараноки кишоварзон, истифодаи оқилонаи замину об, ба роҳ мондани кишти такрорӣ ва баланд бардоштани ҳосилнокӣ имкон медиҳад ки аз ҳар қитъаи замин маҳсулоти бештар ба даст оварда шавад. танҳо дар 6 моҳи соли ҷорӣ ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳия ба 897 миллиону 88,2 ҳазор сомонӣ расидааст ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 53,1 миллион сомонӣ зиёд буда, суръати афзоиш 106,3%-ро ташкил медиҳад. ин рақамҳо аз он шаҳодат медиҳанд ки кишоварзӣ дар иқтисоди ноҳия мавқеи муҳим дошта, дар ин самт имкониятҳои мавҷуда пайваста ва самаранок истифода мешаванд. айни ҳол дар ноҳияи ёвон дар майдони зиёда аз 22 000 гектар кишти зироати кишоварзӣ ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла пахта ҳамчун яке аз зироати асосии кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, дар майдони 10 480 гектар кишт гардидааст.
тавре мушоҳида гардид дар саҳроҳои пахтазори ноҳия ҳосил тайёр гардида рӯзҳои наздик ҷамъоварии он оғоз мегардад. чунин дастоварди соҳа аз меҳнати шабонарӯзии деҳқон, таҷрибаи чандинсолаи кишоварзӣ ва истифодаи усулҳои муосири агротехникӣ арзёбӣ мешавад. зеро ба даст овардани ҳосили баланд аз нигоҳубини саривақтӣ, истифодаи дурусти об, нуриҳои минералӣ ва органикӣ, мубориза бар зидди ҳашароти зараррасон ва риояи талаботи агротехникӣ вобастагии калон дорад. дар ноҳияи Ёвон дар майдони 10480 гектар кишти пахта гузаронда шудааст ки аз он 4500 гектараш кишти зери плёнка мебошад ва зиёда аз 500 гектари он бо усули обёрии қатрагӣ парвариш карда шуда истодааст. дар усули анъанавӣ агар мо пештар киштро ба роҳ мемондем, дар як гектар аз 80000 то 90000 ниҳол мавҷуд буд ки бо технологияи нав ба роҳ мондани кишти дуқатора дар як гектар аз 238-240,000 то 300,000 ниҳол мавҷуд аст. ин усул имкон медиҳад ки аз ҳар як гектар то як маротиба ҳосил зиёд ба даст орем. дар ноҳия зиёда аз 50% заминҳои кишти пахта аллакай шукуфта аст ва рӯзҳои наздик ҷамъоварии ҳосили пахта оғоз мегардад. дар хоҷагиҳо майдонҳои барои хушкунии пахта пурра тоза аз алафҳои бегона тоза карда шуда, корхонаҳои коркард ва нуқтаҳои қабули пахта барои беталаф ҷамъоварӣ кардани пахта пурра омодаи кор мебошад. имсол дар ҳудуди ноҳия нашунамои пахта дар ҳолати хуб буда, қидаҳои алоҳида ҳатто ҳосилнокӣ то 60-65 сентиметр мерасад. айни ҳол дар ноҳияи Ёвон 5036 хоҷагии ҷамъиятӣ фаъолият дорад. ҳар яке аз ин хоҷагиҳо бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда барои истеҳсоли маҳсулоти бештар ва баланд бардоштани самаранокии замин кӯшиш менамоянд. бо назардошти талаботи рӯзафзуни бозор ва зарурати зиёд намудани ҳаҷми истеҳсолот, имрӯз кишоварзон кӯшиш доранд ки ҳар қитъа заминро самаранок истифода намоянд. кишоварзони соҳибтаҷрибаи ноҳия дар як сол аз як қитъаи замин то 3 маротиба ҳосил ҷамъоварӣ менамоянд. ин таҷриба на танҳо ҳаҷми истеҳсолотро зиёд мекунад, балки истифодаи заминро самараноктар намуда ба рушди иқтисодии хоҷагиҳо низ мусоидат менамояд. кишоварзони ноҳияи Ёвон дар баробари истифодаи самараноки замину об таҷрибаи бои кишоварзии худро низ васеъ истифода мебаранд. онҳо вобаста ба иқлим, хусусияти замин ва талаботи бозор кишту парвариши зироатеро ба роҳ мемонанд ки ҳам барои истеъмоли аҳолӣ ва ҳам барои коркарди саноатӣ муфид бошад. طبق اطلاع مسئولین در 6 ماه سال جاری در ناحیه حجم استحصال غله‌دانگی 7526 تانه، سبزوات 1757، کارتوشکا 381، پولزی 1163، افتاپرست 95، زغیر 480 تانه و زراعت خوراک چاروا 693 تانه را تشکیل می‌دهد. در برابر رشد دیگر ساحه‌ها در ناحیه یاوان کشاورزی خیلی رشد کرده است. خوجگیداران هر ساله که تجربه‌های نو به نو را در عمل تطبیق کرده استادند. در ناحیه در میدان 6557 گکتار کشتی زراعت‌های تکراری به نقشه گرفته شده است که اساساً از این زراعت‌ها کشتی لوبیا، ماش، جوار مکای دان، جوار مکای برای سیلاس، زراعت‌های سبزواتی، زراعت‌های پولزی، اینچنین کارتوشکا و زراعت‌های تکنیکی افتاپرست و کنجد را در بر می‌گیرند. زمان در خواجگی‌های ناحیه 117840 سر چاربای کلان و 271716 سر گوسفند و بز نگهداری می‌شود. شماره پرنده با 188239 سر، اسب با 6714 سر و اویله‌های زنبور عسل با 6375 عدد می‌رسد. این نشان دهنده ها از امکانیت های وسیع ناحیه در سمت رشد چارواداری، پرنده پروری و زنبوری عسل پروری درک می‌دهد. رشد این ساحه ها باشد برای تامین اهالی با گوشت و شیر، تخم، عسل و دیگر محصولات ضروری زمینه مساعد فراهم می‌آورد. همزمان زیاد نمودن سرشمار چاروا و رشد دیگر سمت‌های یاری رسان امکان می‌دهد که درآمد خواجگی‌ها بیشتر گردیده سطح زندگی عائله‌ها بهتر شود. امروز کشاورزان ناحیه یاوان در برابر تامین احتیاجات روزمره اهالی با طلبات بازار نیز توجه بیشتر می‌دهند. زمین باید ثمرناک استفاده بره. خیلی که جناب عالی میگه از یک زمین یک مرتبه، دو مرتبه، سه مرتبه حاصل گرفتن در کار. ما گپ‌های جناب عالی را سرمشق کار خود کرده دائما حرکت میکنیم که از یک زمین دو حاصل زیاد گیریم. ما در همین زمین‌هایی که حاضر دیده ایستاده اولا کشت کارتوشکا بود، بعد کشت کارتوشکا
اینا بادرینگ کش کردیم. من حاضر بادرینگ به حاصل در آمده است. حاصل خوب دارد. مثال هر روزه بادرینگ را چینده زمین ما نزد راه است. در نزد راه همچنین گوشه دهقان داریم برآورده است. به خلق با نرخ دسترس میفروشیم. همه سطح زندگانی خودمان بهتر میکنیم. در کش تکراری ما در جای گندم رو بکاریدیم، در جای کارتوشکا بادرینگ کاریدیم، بعد مکه برای دان کاریدیم که همش این یک دیونبار حاصل است که به درآمد اساسی همه فرزندا یک مبلغ زیادی می شود. هم زمین را درست استفاده می‌برن، هم سطح زندگیشان بهتر میکنن. این سال 35 سالگی استقلال تاجیکستان است. ما دهقانان باید چنان مهنت کنیم که استقلال تاجیکستان را سزاوار پیشواز گیریم. عین حال جمع‌آوری یک قطار محصولات کشاورزی در ناحیه ادامه داشته. کشاورزان حاصل به دست آمده را هم به بازارهای محلی پیشنهاد میکنند و هم توسط راه‌های گوناگون فروش به استعمال کنندگان دسترس می‌نمایند. در کنار راه‌های اساسی نیز ساکنان و کشاورزان محصولات تر و تازه خود را به فروش می‌گذارند. این شکل فروش برای دهقانان امکان می‌دهد که محصولات خود را به واسطه به خریداران پیشنهاد نموده وقت علاوگی برای انتقال و فروش صرف نکنند. برای ساکنان و راهگذران باشد چنین نقطه‌ها دسترسی آنها را به محصولات تر و تازه آسان می‌گرداند. در همین خواجگیمون مثال پمیدور، بادرینگ، کدو دیگر زیرادها میکنیم که در همین نزد راه برآورده فروخته استفاده هستیم و شکلی که مشاهده میکنید کدوهای ما امروز تا وزن 35 کیلو، دیروز یک تای دیگرش بود که تا 39 یا که 40 کیلوگرم بود که با مبلغ 150 سوم فروختیم. ما یک روز بعد دو روز بعد همینجا محصولات میگیریم. محصولات تر و تازه های با نرخ ارزان، نرخ دسترس های. هر یک گذشتگیمون همینجا خریداری میکنیم. پمیدور، بادرینگ، کدو همش میوه‌های بهترین. به نظر کارشناسان رشد استحصالات کشاورزی با رشد صنعت کارکرد رابطه مستقیم دارد. استحصال بیشتری پخته، غله‌دانه، سبزیجات، میوه و پالزی و دیگر محصولات کشاورزی میتواند برای فعالیت منتظم کارخانه‌های کارکرد زمینه فراهم آورد. استفاده مقصدناک زمین در برابر استحصال محصولات میتواند زنجیره پوره اقتصادی را تامین نماید. دهقان استحصال میکند، کارخانه کارکرد مینماید، تاجر به بازار میبرد و استعمال کننده محصولات ضروری را دسترس میکند. در این روند دستگیری مقامات محلی نیز اهمیت مهم دارد. زیرا فراهم آوردن شرایط مساعد برای فعالیت خواجگی‌ها، دستگیری تشبث‌های کشاورزان، حل مسئله‌های مربوط به آبیاری و دسترسی به بازار از جمله عامل‌های میباشند که میتوانند برای رشد منبعده ساحه مساعدت نمایند. تجربه کشاورزان ناحیه یاوان نشان می‌دهد که در صورت استفاده درست زمین و آب، مهنت صافدلانه و رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی میتوان از هر قطعه زمین حاصل بیشتر به دست آورد. این روند در شرایطی که طلبات اهالی به محصولات آذوقه‌واری سال از سال می‌افزاید اهمیت خاصه دارد. لیوکان امروز یکی از شهرهای مهمی صنعتی و اقتصادی ولایت ختلان به شمار می رود. در سالهای صاحب استقلالی در این شهر روند بنیادکاری و رشد اقتصادی و اجتماعی مرحله نو را کسب نموده، استحصالات، صاحبکاری، کشاورزی و انفراستراکتور اجتماعی تدریجا گسترش یافتند. امروز سیمای لیوکان را نه تنها کارخانه‌های بزرگ صنعتی بلکه کارگاه‌های استحصالی، راه‌های نو و آباد، مؤسسه‌های تعلیمی، تندرستی، انشاءات ورزشی و دیگر ساختارهای اجتماعی معین میکنند. این همه نتیجه های سیاست سازنده و دوربینانه دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان خاصه پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در سمت رشد اقتصادی، صنعت‌کنونی با سرعت کشور و بهتر نمودن سطح و صفت زندگی مردم میباشد. در اقتصادیات لیوکان ساحه صنعت موقع کلیدی دارد. کارخانه بزرگ کیمیاوی جمعیت سهامی کشوده آزاد یکی از رمزهای اساسی اقتدار استحصالی شهر به حساب می رود. نوسازی و تجدید اقتدارهای استحصالی آن، استفاده تکنولوژی‌های معاصر و فراهم آوردن شرایط مساعد کاری امکانیت می دهند که استحصالات باز هم تقویت یافته، نقش کارخانه در رشد اقتصادی شهر بیشتر گردد. در شهر همگی 36 کارخانه صنعتی که سمت فعالیتشان استحصال سمنت، خشت پخته، پایه‌های آهن و بتونی، خشت سمنتی، سنگریزه، قم، اسفالت، ارد، کارکرد پخته، روغن پخته
коркарди сангҳои ороишӣ, макарон, дастпӯшак, собун, мебел, хамираи гумин ва гумати калӣ ба қайд гирифта шудааст. Шаҳри Левакан ҳамчун шаҳри саноатӣ ба ҳисоб рафта, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Левакан ҷиҳати сиёсати пешгирифтаи хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳадафи чорум стратегияи мамлакат саноаткунонӣ бо суръати кишвар барои рушди равнақ додани ин соҳа мунтазам тадбирҳои зарурӣ андешида, вобаста ба иҷрои ин ҳадаф корхонаҳои саноатии шаҳр дар 7 моҳи соли ҷорӣ ҳамчун истеҳсол ва коркарди маҳсулотҳои саноатиро ба маблағи 362 миллиону 857 ҳазор сомонӣ расониданд. Ин нишондод нисбати ҳамин давраи соли гузашта 99 миллион 923 ҳазор сомонӣ зиёд буда 138% дар бар мегирад. Илова бар ин ҷиҳати иҷрои дастури супоришҳои сарвари давлат дар 5 соли оянда на кам аз 125% расонидани рушди соҳаи саноат, саноатчиёни шаҳр дар ҳаҷми истеҳсолот ва коркарди маҳсулотҳои санаатиро ба 138% расониданд, ки ин нишондод нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 99 миллион 923 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. дар баробари корхонаҳои бузург дар Левакан коргоҳҳои нави истеҳсолӣ низ ба фаъолият оғоз намуда доираи маҳсулоти ватанӣ васеъ карда мешавад. Коргоҳи истеҳсолӣ хишт аз ҷумлаи чунин иқдомҳост, ки иқтидори лоиҳавии он истеҳсоли то 60 ҳазор дона хишт дар як шабонарӯз ва то 21 миллион дона дар як солро ташкил медиҳад. бунёди чунин коргоҳҳо пеш аз ҳама ба рушди истеҳсоли масолеҳи сохтмонӣ, коҳиши вобастагӣ аз маҳсулоти воридотӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат мекунад. дар воқеъ татбиқи ҳадафҳои созандаву бунёдкорона дар самти рушди санъат ва тавсияи истеҳсолоти ватанӣ дар шаҳри Левакан низ ба натиҷаҳои назаррас замина гузоштааст. яке аз намунаҳои чунин иқдомҳо фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологӣ мебошад. корхонаи саноатӣ дорои 6 коргоҳи истеҳсолӣ буда бо истифода аз иқтидорҳои мавҷуда истеҳсоли намудҳои гуногуни маҳсулоти саноатиро ба роҳ мондааст. аз ҷумла коргоҳи коркарди шиша бо иқтидори то 12 000 метри мураббаъ дар як моҳ, коргоҳи истеҳсолии дастпӯшак бо иқтидори 4 000 дона дар як моҳ, инчунин коргоҳи истеҳсолии собун, ранг, мебел ва макарон фаъолият менамояд. тибқи маълумоти оморӣ то 1 августи соли ҷорӣ дар корхона 60 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин буда дар истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир саҳм мегузоранд. фаъолияти чунин корхонаҳо дар заминаи сиёсати саноаткунонӣ бо суръати кишвар ба афзоиши ҳаҷми истеҳсолоти ватанӣ, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ, рушди соҳибкории истеҳсолӣ ва тақвияти иқтидори саноатии минтақа мусоидат менамояд. бо идомаи корҳои созандагию бунёдкорӣ ва татбиқи ҳадафҳои стратегии мамлакат, шаҳри Левакан тадриҷан ба яке аз марказҳои муҳими саноатии вилояти Хатлон табдил ёфта, саҳми худро дар рушди иқтисоди миллӣ бештар мегардонад. дар маҷмӯъ раванди саноаткунонӣ дар шаҳри Левакан тадриҷан ба омили муҳими рушди иқтисодӣ табдил ёфтааст. рушди иқтисоди шаҳр бе фаъолияти соҳибкорон ва ҷалби сармоягузорӣ тасаввурнопазир аст. дар шаҳри Левакан садҳо субъекти соҳибкорӣ фаъолият дошта дар самтҳои истеҳсолот, хизматрасонӣ, савдо ва дигар бахшҳои иқтисодӣ саҳм мегузоранд. ҳамзамон дар шаҳр 16 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ амалӣ гардида, ҳаҷми маблағҳои татбиқшудаи онҳо аз 363 миллион доллар гузаштааст. барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Левакан барои солҳои 2026-2030 низ барои марҳилаи минбаъдаи рушди шаҳр заминаи муҳим фароҳам меорад. дар доираи барнома татбиқи 87 лоиҳаи афзалиятнок пешбинӣ гардида, ҳаҷми умумии маблағгузории онҳо 919,7 миллион сомониро ташкил медиҳад. ин рақамҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки шаҳри Левакан на танҳо ба дастовардҳои имрӯз такя мекунад, балки барои рушди минбаъдаи иқтисодиву иҷтимоӣ низ ҳадафҳои мушаххас дорад. бо вуҷуди саноатӣ будани шаҳр кишоварзӣ низ яке аз соҳаҳои муҳими иқтисодии шаҳри Левакан ба ҳисоб меравад. замину иқлими мусоиди минтақа барои парвариши пахта, ғалладона, картошка, пиёз, полезӣ, сабзавот ва дигар маҳсулоти кишоварзӣ имкониятҳои хуб фароҳам овардааст. дар шаҳри Левакан 1560 гектар замини киштшаванда мавҷуд буда, аз ҷумла дар 1000 гектар пахта, 30 гектар картошка, 40 гектар пиёз, 222 гектар ғалладона,
58 гектар зироатҳои хӯроки чорво ва 75 гектар полезӣ киш карда шудааст. ҳамзамон дар ҳудуди шаҳр 190 гектар боғҳои мевадиҳанда мавҷуд мебошанд. натиҷаи ин фаъолияти созанда дар нишондиҳандаҳои истеҳсолӣ низ инъикос меёбанд. танҳо дар 7 моҳи соли 2026 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ дар шаҳр ба 236.1 миллион сомонӣ расида, нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 33.4 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. ин нишондиҳандаҳо аз саҳми кишоварзӣ дар таъмини бозори дохилӣ ба маҳсулоти ватанӣ ва таҳкими амнияти озуқаворӣ шаҳодат медиҳанд. خیلی شما شدین در شهر لیوکان 1560 گکتار زمین‌های کشاورزی هست. از آن جمله 1000 گکتار ما پخته کش گذراندگیم و در باقی مانده زمین‌ها کشت کارتوشکا 30 گکتار، پیاز 40 گکتار، غله‌دانگی 222 گکتار کشیدگی بود. این سال پربارور بود برای کشاورزان شهر لیوکان که ما هر یک گکتار غله‌دانگی تا 40-50 سنتر حاصل به دست آوردیم که خیلی دستاوردی خوب بود. کارتوشکا باش تا 150 سنتر حاصل گرفتیم. از پیاز 250 سنتر حاصل به دست آوردیم که طبق با نقشه صادرات ما داشته بودیم 350 تونه ما به خارج کشور و پرگی دورنما را اجرا کردیم. پیاز با صادرات کردیم، میوگی، اولو، زردالو و خارج کشور صادرات شد. дар баробари рушди иқтисодӣ ба соҳаи иҷтимоӣ бахусус маориф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда мешавад, зеро пешрафти ҷомеа пеш аз ҳама ба сатҳи маърифат, дониш ва касбияти насли ҷавон вобаста аст. дар шаҳри левакан бунёд ва навсозии муассисаҳои таълимӣ, фароҳам овардани шароити муосири таълиму тарбия ва омода намудани кадрҳои соҳибтахассус аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоӣ мебошад. در حدود شهر لیوکان 17 مؤسسه تعلیمی که از آنها دو تاش لیسه دولتی می باشد عمل نموده، 4 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی عمل می کند که با نزدیکی مؤسسه دولتی تعلیمی تا مکتبی رقم 5 نیز با فعالیت خود شروع کرد. یعنی که در حدود شهر لیوکان به حساب حاضر اگر گوییم 5 مؤسسه تعلیمی تا مکتبی عمل میکند. در مؤسسه تعلیمی شهر لیوکان اگر ما با گذشته نظر کنیم تا سال 1991 در حدود شهر لیوکان همگی 10 مؤسسه تعلیمی عمل میکرد که در دوام 35 سال استقلالیت در شمار آنها با 17 عدد رسیدند که در رشد ساحه معارف این یکی از پیشروی‌های اساسی به حساب می‌رود و نگفته نماند که در دوام همین استقلالیت صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان، یعنی که مکتب‌های مؤسسه‌های تیپی نو، یعنی که لیسه و گیمنازی‌ها ساخته به استفاده شدند که در شهر لیوکان آن همون دو لیسه‌ای که عمل می‌کند می‌گویم که تولیدی زمانی استقلالیت می‌باشند. дар сиёсати иҷтимоӣ шаҳри левакан соҳаи тандурустӣ низ ҷойгоҳи муҳим дорад. таъмину навсозии муассисаҳои тиббӣ, беҳтар намудани шароити хизматрасонӣ, тақвияти заминаи моддию техникӣ ва фароҳам овардани имкониятҳои муносиб барои кормандони соҳа аз ҷумлаи тадбирҳое мебошад, ки ба беҳтар шудани сифати хизматрасонии тиббӣ равона шуданд. зеро рушди ҷомеа танҳо ба нишондиҳандаҳои иқтисодӣ арзёбӣ намешаванд. саломатии мардум, фароҳам овардани шароити муносиб барои зиндагӣ ва дастрасии аҳолӣ ба хизматрасониҳои босифати иҷтимоӣ низ нишондиҳандаи муҳими рушди устувори шаҳри левакан мебошад. агар фарқияти хизматрасонии тиббӣ дар 35 соли даврони истиқлолият ба замони гузашта кунем, айни ҳол дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамаи хизматрасониҳои тиббӣ аз қабили ташхисҳо бо дастгоҳҳои ҳозиразамони муосир ва инчунин мутахассисони соҳибтаҷриба ба роҳ монда шудааст. масалан дар худи шаҳри левакан агар гирем, дар беморхонаи марказии шаҳри левакан айни ҳол ҳама амалиётҳои ҷарроҳӣ бо таври эндо-видеоҷарроҳӣ ба роҳ монда шудааст. дар солҳои пешина бошанд, баъд аз гузарондани амалиёти ҷарроҳӣ бемор дар муддати 10 то 15 шабонарӯз дар беморхона бистарӣ мешуд. айни ҳол мо амалиётҳои ҷарроҳӣ бо таври эндо-видеоҷарроҳӣ гузаронида мешаванд ва беморон дар муддати 2 ё 3 шабонарӯз ба хона рухсатӣ карда мешавад. дар умум ба ғамхориҳои роҳбари давлат
ки дар ҳар як паём барои баланд бардоштани хизматрасонии тиббӣ гуфта мегузаранд, сармашқи кори худ намуда тамоми дониш ва маҳорати худро барои сазовор шудан ба боварии пешвои муаззами миллат равона месозем. дар баробари маориф ва тандурустӣ рушди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим низ аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии шаҳр ба ҳисоб меравад. бояд гуфт ки рӯзҳои наздик ҷумҳурии тоҷикистон 35-солагии истиқлолияти давлатӣ худро таҷлил менамояд. ин саҳнаи муҳим барои сокинони шаҳри левакан, саҳнаи муҳими миллӣ, марҳилаи арзёбии дастовардҳо ва ҳамзамон оғози ҳадафҳои нави созандагӣ мебошад. ба истиқболи ин ҷашни бузург дар шаҳр сохтмону навсозии иншооти гуногуни иҷтимоиву иқтисодӣ идома дошта, корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, иншооти варзишиву фарҳангӣ ва роҳҳои маҳаллӣ тадриҷан бунёд мегарданд. ободии шаҳр танҳо дар сохтмони биноҳои нав ифода намеёбад. ободии ҳақиқӣ дар ҷойҳои нави корӣ, рушди истеҳсолот, таъмини бозор бо маҳсулоти ватанӣ, таълиму тарбияи насли наврас, ҳифзи саломатии мардум ва фароҳам овардани шароити шоистаи зиндагӣ таҷассум меёбад. шаҳри левакан имрӯз бо такя ба иқтидори саноатӣ, имкониятҳои кишоварзӣ, рушди соҳибкорӣ ва тавсеяи инфраструктураи иҷтимоӣ қадам ба қадам симои навро ба худ меофарад. ин шаҳрест ки истеҳсолот ва созандагӣ, меҳнат ва ташаббус, маориф ва фарҳанг, тандурустӣ ва варзишро дар як маҷмӯи ягонаи рушди устувор муттаҳид менамояд. имрӯз ҳар корхонаи нав, ҳар ҷойи кории таъсисёфта, ҳар муассисаи бунёдгардида, ҳар роҳи обод ва ҳар ташаббуси созанда қадами устувор дар роҳи рушди шаҳри левакан ва пешрафти тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад. левакан имрӯз шаҳри саноат, меҳнати созанда ва имкониятҳои нав аст. шаҳре ки бо дастовардҳои имрӯза ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ меравад ва бо ҳадафҳои бузурги созандагӣ барои фардои боз ҳам ободу пешрафта талош менамояд. 35 соли соҳибистиқлолӣ, 35 соли муваффақияту музаффарият дар мамлакат. дар ин даврон чун дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар, ноҳияи Хӯросон ба тадриҷ рушд карда, баҳри аҳолӣ инфраструктури зарурӣ таъмин гардид. сокинону соҳибкорони ободгари ин гӯшаи диёр аз таъкиду дастгириҳои ободгаронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯҳу илҳоми тоза гирифта бо азму иродаи қавии созанда дар корҳои бунёдкориву ободонӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. бунёди ҳамин гуна иншооти таъйиноташон гуногун, аз ҷумла марказҳои савдову хизматрасонӣ, роҳу пул, мунфаршнамоии роҳҳои маҳалливу марказӣ, иншооти соҳаҳои маорифу тандурустӣ, корхонаҳои истеҳсоливу саноатӣ дар ин ноҳия маҳз аз самараи истиқлоли давлатӣ ва сулҳу суботи комили мамлакат бозгӯӣ мекунад. дар доираи иҷрои ҳадафҳо бахшида ба ҷашни таърихии миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ баробари бунёди роҳу пул ҳамзамон ба бунёду азнавсозии иншооти мухталифи хоҷагии халқ дар ноҳияи Хӯросон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. бошандагони ноҳияи Хӯросон дар зарфи 35 соли соҳибистиқлолии меҳан дар ҳама бахшу соҳаҳо дастовардҳои зиёдеро ноил гашта, ин неъмати бебаҳо, яъне истиқлоли давлатиро гаронарзиштарин неъмат дониставу пайваста дар иқдомҳои бунёдкорона саҳми муносиб мегузоранд. дар доираи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Хӯросон 239 адад бинову иншоотҳои гуногун ба нақша гирифта шуда буд. то ба имрӯз 243 адад мавриди истифода қарор дода шуд ки иншоотҳои ба истифода дода шуда ин аксарият соҳаи тандурустӣ, соҳаи маориф, соҳаи саноат ва истеҳсолот мебошад. ҳамзамон дар заминаи таъкидҳои пешвои муаззами миллат мардуми шарафманди ноҳияи Хӯросон иқдом гирифтааст ки то ҷашни бузурги 35-солагӣ таъмири роҳҳо, кӯпрукҳо, дарвозаҳо ва корхонаву коргоҳҳои саноатӣ, муассисаҳои томактабӣ, симхонаҳои иловагӣ сохта ба истифода диҳанд. воқеан ҳар як фарди миллати тоҷик дар рушди соҳаи ободонӣ саҳми арзандаи худро бояд гузоранд. қобили зикр аст ки саҳми соҳибкорони ватаниву маҳаллӣ дар рушду нумӯи ватани азизамон басо назаррас буда, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ дар баромадҳои хеш таъкид месозанд ки ба соҳибкорон баҳри ободу зебо гардонидани Тоҷикистони соҳибистиқлол имконоту имтиёзҳои судманд дода шавад.
дар заминаи ин соҳибкорони ноҳияи хуросон ҳарчи бештар саъю талош доранд ки бо истифода аз тамоми имконоту имтиёзҳои давлатӣ ва дар амал татбиқ намудани дастуру таъкидҳои бунёдкоронаи роҳбари давлат иншооти муосири хоҷагии халқро бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. дар давоми 35 соли истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон мо имконият пайдо кардем ки рушд кунем ба ободӣ. мана маркази савдо ошона созем ки барои мардум ба марказ нарафта дар ҳамин диёр ба мардум осонӣ биёрем. раҳмат ба ҷаноби олӣ пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки мо соҳибкороро дастгирӣ мекунад. таъмиру мунфаршнамоии роҳҳои маҳалливу марказӣ ва кӯчаву маҳал аз бандҳои нақшачорабиниҳои ободонӣ дар ноҳия дониста шуда сол бо саҳми мақомоти маҳаллӣ сокинону соҳибкорони бунёдкор таъмиру мунфар шуда рафту омади сокинон ба марказ ва дигар гӯшаҳои кишвар таъмин карда мешавад. соли ҷорӣ низ чунин иқдомҳои ободгарона дар ҷамоати деҳот ва шаҳраки ноҳияи Хуросон амалӣ гардида сокинон аз ба роҳ мондани чунин амалҳои созанда хушнуд шуда ҳадаф доранд ки минбаъд низ дар ҳамин гуна корҳои ободонӣ ҳиссаи муносиб гузоранд. соҳаи илму маориф ки зери таваҷҷӯҳи пешвои маорифпарвари миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад, давоми 35 соли соҳиби истиқлолии мамлакат марҳила ба марҳила рушд намуда дар тамоми қаламрави диёр бунёди муассисаҳои оливу миёнаи касбӣ, муассисаҳои нави таълимиву томактабӣ, синфхонаҳои иловагӣ ба мушоҳида мерасад. дар ноҳияи Хуросон дар доираи анҷоми иқдомҳои бунёдкорона бо ҳиссагузории мақомоти маҳаллӣ, аҳли деҳот, ҷалби соҳибкорони ободгар ва таърезии лоиҳаву барномаҳои давлативу хориҷӣ як қатор иншооти соҳа бунёд ёфтаву имрӯзҳо насли наврасу ҷавон дар як шароити хуби таълим ба таҳсил фаро гирифта мешаванд ки ин ҳама дастовард ва рушду пешрафт аз баракати сулҳу субот ва истиқлоли давлатӣ манша мегирад. истиқлолият яке аз неъматҳои бебаҳо ва муҳиме барои тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. шукронаи даврони истиқлол, шукронаи сарвати миллии бебаҳо, шукронаи сиёсати пешгирифта пешвои миллат Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. шӯъбаи маорифи ноҳияи Хуросон дар даврони 35 соли истиқлолият бисёр муваффақиятҳои муҳимеро ба даст овардааст. агар 5 соли охирро ба назар гирем, хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Хуросон дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дастовардҳои муҳимеро ба даст оварданд. ин ҳама тадбирандешиҳо маҳз ба хотири фароҳам овардани шароити таълиму тарбия ва беҳтар намудани сатҳу сифати дониши муҳассилин равона карда шуданд. пештар норасоии ҳамин синфхонаҳо буд. истиқоматкунандагон, соҳибкорон иқдом гирифтем ки 16 синфхонаи иловагӣ сохта истифода бурдем. ноҳияи Хуросон ки яке аз минтақаҳои гармтарин дар кишвар маҳсуб меёбад, талабот ба оби тозаи ошомиданӣ дар ин водӣ бештар ба мушоҳида мерасад. боиси шодиву нишод ва хурсандии аҳли деҳаи сарбанди ҷамоати деҳоти сурхқалъаи ноҳия аст ки дар раванди иқдомҳои бунёдкорона бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва бо мақсади таъмини пурраи сокинон бо оби нӯшокӣ насоси обтаъминкунӣ ба фаъолият шурӯъ намуд. аз дастгириҳои пешвои миллат ҷаноби олӣ Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо бениҳоят хурсанд ҳастем, аз он ҷумла ки дар рӯзҳои ҷашни истиқлолияти ҷумҳурӣ ҳастем. истиқлолият ба мо як озодӣ, сарфарозӣ, ободӣ ба мо додааст ва инчунин мо бисёр хушҳол ҳастем ки дар ин рӯзҳо ба мо оби нӯшокӣ ки мо аз оби нӯшокӣ танқисӣ доштем таъмин шуд. истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди ҳама самтҳо заминаи воқеӣ фароҳам намуд. дар ноҳияи Хуросон баробари суръат бахшидани корҳои бунёдкорӣ ҳамзамон соҳаи кишоварзӣ низ давра ба давра рӯ ба рушд ниҳода соласол майдонҳои корам васеъ, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот афзун ва сатҳи рӯзгори аҳолӣ беҳтар гашта истодааст. кишоварзони ноҳияи Хуросон дар зарфи 35 соли истиқлолият ба дастовардҳои зиёд ноил шуданд. чӣ хеле ки шумо мебинед ҳар як қитъаи замин кишоварзони ноҳияи Хуросон самаранок истифода мебаранд ки дар кишти асосӣ ва кишти такрорӣ саҳми худро
мегузоранд, ҳар сола ҳосили хуб ба даст меоранд. дар зарфи 35 соли соҳиби истиқлолии меҳан дастовардҳо дар самти кишоварзӣ низ бештар шуда дар ҳама фасли сол хоҷагидорон бо оби полезӣ таъмин ва ҳар қитъа замини корам мақсадноку оқилона истифода мегардад. айни замон майдонҳои корами ноҳия сабзу серҳосил буда баъд аз ҷамъоварии кишти аввал хоҷагидорон кишти дуюми зироату сабзавотро ба роҳ мондаанд ки нашъунамояшон хуб ба назар мерасад. дар ҷамоати деҳоти Садрдин Айнӣ зиёда аз 2000 гектар замини корами обӣ мавҷуд мебошад. аз ин 1332 гектар замини корами пахта ва 476 гектар замини ғалладона, аз он ҷумла гандум ҷав ва дигар маҳсулотҳои кишоварзиро кишт намуда 476 гектар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ кишти такрорӣ гузарондем. обу хоки зархези ноҳия ба парвариши ҳама гуна зироату сабзавот аз ҷумла боғу токпарварӣ низ бисёр мутобиқ буда аҳли заҳмат пайваста бо меҳнати пурсамар ва гирифтани ҳосили фаровон дар таъмини озуқавории мамлакат ҳиссаи муносиб мегузоранд. хоҷагии деҳқонии мо зиёда аз 870 гектар замини хоҷагӣ дорад. аз он ҷумла 150 гектари он боғи тогзорҳо мавҷуд аст. зиёда аз 9 намуди ангурро парвариш мекунем. ҳосилнокии хеле хуб ба даст меорем. хоҷагии деҳқонӣ ба номи Турсун Улчабоев ки солҳои тӯлонии фаъолияти пурсамар дорад, ҳамасола баробари дигар маҳсулот ҳамзамон дар таъмини аҳолӣ бо навъҳои хушсифати ангур саҳми созгор дорад. дар ин хоҷагӣ зиёда аз 20 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин буда ҳамарӯза ба ғунучин ва хушконидани ангур машғул мебошанд. интизор меравад ки соласол дар даврони соҳиби истиқлолии мамлакат дастовардҳо назаррас гардида инфраструктури зарурӣ таъмин, сатҳи рӯзгори аҳолӣ беҳтар ва Тоҷикистони соҳиби истиқлол боз ҳам ободу зебо мегардад. бинандагони гиромӣ, ин буд нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. хайр саломат бошед.